Ки занои тоҷика сумшона додагӣ нестанд. Бисёр зано занг метун, ки права решать не решать кун, иншоалло. Лабай. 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 Лаб. Лабай. О. О. Introducing Gemini in Google Docs, AI that helps teams write, brainstorm, and revise. Нафаҳмидам. Ангули чӣ доду вой дора? Я минут. Акай Далер. Як, ду, се, чор. Гап за, брат, гап за. Як, ду, се, як, ду, се, як, ду, се. Гап за, брат, гап за, гап за. Гап за, брат, гап за. Ислом чӣ ака? Аҳа. Так, хоб, салом алейкум, мардум, ҳама каса тинҷин, зурин? Нигоҳ кун, бародар. Бародарҷон, нигоҳ кун, ака, нигоҳ кун. Ҳози ака Далер шудити? Гӯш кун, ака Далерҷон. 100% мешавад, ки овоза 100% мешавад, ки бигирӣ, бибирӣ, майда майда бигирӣ, бимонӣ. 100% мешавад. Ман ягон ин чиза, ягон чиз надорам. Отмазка кофтеста. Салом алейкум, мардум. Бародар, мекунам. Ман мекунам. Не ки просто время мерава. Эсем Шариф хеле чизора дӯст медорад. Не ки, бародарҷон. Ман намедонам ту, ман намедонам. Тамом. Салом алейкум, мардуми Ютуб, ҳама каса тинҷин, хубен? Хуш омаден, бизанед лайкора ва мебинем ку отмазкаҳои лангулира чӣ гуна отмазка мекунад. Идаиҷа овоз пастай мега. Як, ду, се, чор, як, ду, се, як, ду, се, чор. Паст нест ку. Так, эфир дар Телеграм гузаштеста, бародаро, ва трансляция Ютубда. Шахсое ки суҳбат карданӣ мешаванд, Телеграм медуроянд, баъдан пайваст мешаванд, а шахсое ки тамошо карданианд, танҳо Ютубда бестен. Хуб, нигоҳ мекунем отмазкара. Овозира паст кардам, хоҳед дар иҷа овози одами главный гап задаистай. Так, гӯш мекунем, ин шайтон чӣ мега. Комментатонро хондан мегирем, ҷавоб метиҳам. Аҳа. Хоб. Нигоҳ кун, бародар. Бародарҷон, нигоҳ кун, ака, нигоҳ кун. Ҳози ака Далер шудити? Гӯш кун, ака Далерҷон. 100% мешавад, ки овоза 100% мешавад, ки бигирӣ, бибирӣ, майда майда бигирӣ, бимонӣ. 100% мешавад. Ман ягон ин чиза, ягон чиз надорам. Яъне иҷа как будто претензия рафтестае, ки гӯё ягон чиз нестая, ягон чиз ягон ҷошо намондиян. Бале, мефаҳмед, на шумо, и хеле корро аз куҷо пайдо мешавад? Мо стили лангулиро медонем. Вақте ки одама ба сараш одам мерава, версияҳо уже на ходу дигар мешава. Но дальше мерем, ози гӯш мекунем. Ман агар хеле монтаж бихоҳам бикунам, бародар, мекунам. Ман мекунам. Не ки просто время мерава. Далер задний ход задаистай. Ма, бародаро, медонам, вақте ки и одам, ягон одам ягон проблема мекуна, вақте ки қатиш алоқа мекунам, уже нагуфт ку ҳози ба сарша мераванд, кашида меоранша, ба сарша мераванд гуфта, кашида меоранша. И чиза мо медонем. Ин чиза мо овоз ҳастай, бародаро, ман дар телефонам аиҷа гирёна худам шунавидистам. Ин чиза мо медонем. Ва ҷолибиш чие, ки нигоҳ кунем, чӣ гап мешава натиҷаи кор. Чӣ гап мешава натиҷаи кор? Овоз нест, мега. Э, бача, чӣ хеле овоз нест? Ояндаи миллат, чӣ хел овоз нестай? Э, бача, ман худам телефони худам дар эфир гирёнай худам шунавидестам. Ҷое ки гап мезанем, овози вая мемонам. Ҷое ки ман гап мезанам, овози вая мегирем, естественно. Паузаш кардагим. Хуб, мерем дальше. Есем Шариф хеле чизора дӯст медорад. Не ки, бародарҷон, ман намедонам, ман намедонам. Тамом. Хоб. Бародар, бародар, ман боварӣ дар, бародар, нигаҳ ки, Далер, ман боварӣ дар худат не, бародарҷон. Ман боварӣ дар худам 100% дорам, ки дар ҳамин коро ман абсолютно нестам, намекунам ҳамин корора, брат. Просто нигаҳ ки, Далерҷон, Далер, бародарҷон, ман хита фаҳмидам, нигаҳ ки. Шӯҳрат, баги акай Далера биза биё. Чабрдида бидуро Телеграм. Минут бешин. Як роза да чиш, ҳамин ром. Дар комментария худаш нависесан, ки хурсанд шуд, короша ҳал кардам. Хай, до конца нигоҳ мекунем, до конца нигоҳ мекунем. Туннелиш дорозай мечаспа, як минут, як минут, як минут. Лаба, акай Далер. И хурсанд шидаиста, дар комментариҳои худаш навистаистанд, ки короша ҳал кардан хурсанд шидай. Яъне мо медонем охира и корҳоира мо медонем, и кори якум бор нест. Нав бародари Фархориам бечора биромад, заставить ш кардан, тарафи гап зад. Мо и корро медонем ва ҳамин далелро ман медонистам, ки ҳамин кор мешавад. Агар ҳамин далелам, ҳатто агар видеош зудтар намебиромад, ҳамурам ягон коре мекарданд, ки ҳатто ҳамон видеоша бироварданиам намемонданд, агар пешакӣ дарак меёфтанд. Барои чӣ хотир ман дар Телеграм пешакӣ нагуфтам, ки чӣ видеоае? Агар ба мисли дигар видеоҳо ман порчаҳоша мепартам ё картинкаша ё медидан, Далерам коре мекарданд, ки Далер отказ кунад, чтоб ман набирорам видеоро. Но вақте ки баромадагӣ, бояд ки ё тов бутан, уже бояд дига хел кунанша историяра. Но смотря дар ҳолати ки дигар хел мекунӣ, дуруст? Ман гӯш дорам, ака, гап зад. Ой, не, биёем, ака Далер, ака Далер. Хе, бародар, биё, мардак бори, чӣ хеле гап задӣ. Ба номи Алло қасам, ман ягон хусумати бад ба худам надорам. Ягон Хусем Шарипов надорам, Эсем Шарипов хусумат ба ман дорад, бародар. Ягон ягон хусумат ба ӯ надошта бошӣ, чӣ ба агар ҳозир гуфтӣ, кашида меёранша? Кӣ мекаша меёраша? Ту мегӯӣ, ки ман худам мерам, худ бихе, бира қатиш гап за. Чӣ ба кашида меёранша? Кашида меёранша чӣ маъне дорад тогда? Аввал, яъне ки мераванд пешаш, тайёр мекунанша, он гапера бизанад, ки да ту дар корай, дуруст? Ба ту пеши одами тайёр бирай, ҳамин хел. Ва ин кор дар инҷа шаҳодат дорад, ки гуфтаистае, ки ҳо, как будто ки ҳамаша намонда ё ки ҳамаи чизша намонда, дигар дигарша. Бале, ҳо, дар записи ки видеое ки ман баровардагӣ будам, Далер адресҳоша гуфтагиай ва гуфтагӣ буд, ки бубир, ва яду одаме, ки дар ҳамуҷа номошона гуфтагиай, ҳамода гап нараса, ҳамора намон. Хорошо, ман оригинали записша мепартом дар Телеграм, бинед, дар кор шавад дар Ютуб. Но ё муҳим нест, муҳим оне ҳастае, ки барои чӣ чи чунин гуна гапҳо пайдо мешавад. Инора отмазка мегӯянд. Отмазка, яъне ки гӯё ки ихе набуду, ҳолата тобутӣ ба фоидаи худ. Ман и приёмои лангулиро медонам ку, охи и якум бор нест. Биё, ардакона мешинем, гап мезанем, бародар, сари як пиёла чой мехӯрем, бародарӣ, ту дод метем, бизабра, бародар, дои хита мегирем. Дуо мета лангули, дуо мета. Биёем, ай пай кор иншалло. Мешава, акай Далер? Тамом, ака, биё. Тамом, ака. Мо ай мақомот хита хушрӯ гӯш кардем. Медонем, ту худат чӣ кор кардагӣ, барои ҳамин камтара тормозта. Ватан дигар ҳамин одаме, ки ҳозир аз номи мақомот гап задӣ, бародар, ҳозир дар телеграми ма бидро, ҳозир пайваст ша, биё эфир да қатъӣ суҳбат мекунем. Ҳозир ҳамин одаме, ки аз номи мақомот гап задӣ, ма тара скриншот мекунам. Ма тара скриншот мекунам. Ку мо бибинем, ки гапи ту тӯҳмат нисбат ба мақомот намешава, ё ин ки агар реалӣ бошӣ, пас бубуро. Мақомот ҷинояткор несте, ки пинҳон шавад, дуруст? Мақомот кор бо ҷинояткор мебарад. Ту одаме, ки на ватан дигаре нависондагӣ ва аз номи мақомот гап задӣ, биро эфир. Лайкора фуромӯш накунем, брато, лайкора. Иҷа любой мирх пирхша, яъне ма партоша мечинем, зиғ нашин. Хай, туро очат мардак таваллуд шудагӣ бошад, чӣ ба ту очата дашном кардӣ? Чӣ ба ту худат очаи худта дашном кардӣ? Тогда куйра ма бугӯ, агар ки тура очат ин қадар кори хуб нисбат ба ту карда бошад, чӣ гуна ту фарзанди беномусӣ, ки а гуфтӣ, фарзанди бад боғи падар, понятно тогда. Маро очам ва мардак мебарам, иншалло. Мега, очаш мардак таваллуд кардагиай, видео кардай, мега, ки мардак шидистай. И пир шидаи, ту нав видео кардаи, ки мардак шидистай, рӯта сафед. Очат тура мардак таваллуд кардагиай, ту бояд очата, ту бояд ӯ қадар қадрша бидонӣ. Дар прямой эфир мехезӣ, мардума гуфтӣ, ки атай вай очата фалон куна, ба даҳани худат гуфтӣ. Чӣ гуна ту фарзанд нисбати модари худат гапа мегӯӣ? Шумо медонед, бародаро, ҳаматона, ба даҳани худаш, ба забони худаш, худаш модари худша дашном кардагия. Инами лангулитон, инами агар мухлисош бошада ҳамиҷа. Иншалло, ба амри Худо. Шерои нар. Иншалло, ба амри Худо. Иншалло, иншалло. Иншалло. Шумо гуфтем, ки не, и хеле, ӯ хеле, не, ай ҷаши тариай, ӯ ҷашу хеле, ай гуфтем, бародаро, не ки ишани доказать мекунем. Не ки ҳамун одам. Не ки ишани доказать мекунем, гӯё ки и қадар чиро ака доказать кард, ӯ қадар чизои мондагиро гӯ доказать кард. Рӯта сафед, яъне ҳамуд гап мезана, гӯё подряд ҳамаро доказать кардеса. Бародарҷону, уровни ман нест. Уровни бо уровни. Э, бачаҳо, бачаҳое, ки дар стройка кор мекунен, як хоҳиш: ҳамида як уровни роӣ кунен, доставка кунен, як уровни сум шама метиҳем, ҳамида як уровни роӣ кунен. Фақат чӣ мега? Уровни ман нест. Э, бародар, ой, астағфирулло, ту бародари ман нестӣ. Э, одам, ой, одамам нестӣ. Э, ҳайвон, ман нагирифтам уровни тура. Куҷо дай уровни ту? Бачаҳо, уровни ҳамида куҷое? Фақат уровни суроғ мекунад. Ина бин. Ҳамун одам, бародарҷону, уровни ман нест. И бача уровни, хай, намедонам, ягон лазер бихар, охир ягон чи дига хай чин ки. Шерои нар, як кунтира ман бихезам, ба худам баробар кунам, як кунтира. Биё охи, ту биё, ина хеле бубуро эфири ман, хеле гарданак задаисти, бубуро эфири ман, ку доказать кунем, ки кунтиай, ки кунтиай, доказать кунем. Ай уровни гӯйрак правилаша гум карда. Бале, брат, ай уровни гуфтара правилаша гум кардагия, правилаи ҳаёта гум кардагия. Мекунам, бародаро, намекунам. Лаба яка, алейкум ассалом, чӯка яка ҷон, сази. Ба худо надидам, ака, ту ун номри мара надорӣ? Ин номри ман любое время, мақсад, одамои хеле ки мешиносам, одамое ки ҷигарам, бародарам, қандам, одама каким ки что, мақсад, хеле любое время семейный проблема исуса ама тарафа барои хама он номра додам. Одамои ҷигара мега, одамои ҷигара мега. Шумо ҷуротона ҷигар мегӯед? Ман қадарша медонистам, ки мақсад мегуфтанд чунин гапҳоро нисбати дигар хеле одамо, но ҳайрон, хеле ангулиам хеле мега, намедонам, ку фикр кунед дар бора. Ака, ҳамин ростай, гӯё шумо видеои Далера монтаж карден. Бародаро, любой видео вақте ки запись мекунӣ, видео монтаж мешавад. Яъне ки ма камера мондагӣ суҳбат кардастам қатъи Далер, видеои вай запись мешавад да отдельный чӣ, ма ӯра монтаж, любой видео через монтаж мегзарад. Ма то что ки шиштагим да иҷа, дар бари ма Далер мондагӣ, дар дуруни телефон мондагӣ, ӯро да монтаж мемонӣ ку. Хоб, ва дар иҷа чира гуфтаистиян? Гӯё ки ягон ҷоша ма бридам, гӯё ки меяд ки брида калта калта. Ман дар инҷа шумо да мегӯм, о открыто, ин суханҳои худи Далерай, суханҳои худи Далерай, ки ҷойҳое ки адресоша гуфтагиай, ӯ Далер дар видео дар ҳолати гап заданаш гуфтагӣ буд, ки ина ма бар рум гап мезанам, ному фамилияша гуфт, ҷои мақомот, ҷои зист, ҳама ҳамин чизоша гуфтак ва аз ман хоҳиш кард, ки ҳамун ҷоро бибир. Ва чӣ хеле ки шумо медонед, ман дар одамое ки дар ман муроҷиат мекунанд, аз ҳамуно мепурсам, ки даже лицота монум намонум, яъне ки хоҳиши ҳам одамай. Вақте ки ту ягон чира зидди хоҳиши ӯ одам мекунӣ, пага мебуранд, зидди ту гап мезанад, мега: «Ман тара нагуфтам ин корро бикун, ту чӣ ба кардӣ?» Дуруст? Хоб, пешаи видеоро баровардан ҳамин моментҳоро гуфта, ки биги ҳамун ҷоша. Ва ма муҳимиш дар иҷа оне ҳастае, ки оригиналша нобридаш ҳастае, ҳамун ҷоош қатӣ дар коша инош ҳама мебурам. Короче, бародаро, шумо ин масъалата переживать накунед, и алов қатӣ бозӣ кардистае. Чида Далер ба кала нагирифт, ҳозир мебинем натиҷаша. Ва бародаро, шумо нигоҳ кунед, вақте ки одамое ки мебароянд, ҷабрдидаҳо, ҳамин одамое ки дар роли Далер, ҳоло ҷои Далер дар қарор гирифтагианд, ба мисли Далер бисёр буданд чунин одамо. Яъне ки ҳамин гуна мешаванд ин одамо вақте ки мебароянд, аввал да мақсад зур ҳо ба ғайрат ҳисуса мешава. Ҳолатҳое ки ман худи Далера ҳамин масъаларо гуфтагиам, ки Далер, и одамо ҳам хеле мекунанд, оё ту дидӣ ҳамон одамеро, ки бурда ростш кардан, як гапаш гашт, дидӣ ҳамонро? Гуфт: «Ҳо, дидам». Ман гуфтам: «Ҳамин корро бо нашава». Гуфт: «Э, не, ман мерам дар любой ҷо любой хе гап мезанам». Ҳатто что ки агар пеши одам рӯи экран одам барана аз гапаш бигардан, ягон ҷои ҳайроншавиш нестай. Дӯсто, шумо ин корра дидагиен, шумо ин корра медонен, дар ҷодаи кори одамо шумо ин корра медонен. Лекин чӣ гуна ман ёро отмазка кардан намегузорум, шумо дар ин наиш роҳат кунед. Чӣ хеле ки бародари Фархориро гуфт, ки тӯҳмат дора, бурдан ростш кардан, ӯ одам ай гапаш гашт, лекин дар видео мо ҳамаша таҳлил кардем, нишонтон додум ку, ки чӣ гуна буд кор. Шумо ҳам айра дидагӣ биден, ишам ҳама хел мешавад, зиқ нашен. Ака, гап за хати шумо да связь рӯз ма як проблемаи сахт дорум, ҳамира мебинам, иншолло ба авра бо хати связь мебурдам. Ҳамиҷа таҳматам кардам, ки тип ҳама ҳами занакои тоҷика мебурдабдастам, дастпарон мекардастам, иси мекардастам, уси мекардастам, хеле дар. Салому алейкум. Эй, алейкум ассалом. Тинҷи, хубӣ, брат? Агар хоб будам, хоб хестам. Чӣ гапаи Ютуб таркида читани? Чӣ гапаи чӣ, вай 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 вай. Вай гулангули гузша бисёри баъд ҷамъ карда, яке ҳуй дода, хотири ҳамо газ бисёр шида, кафида. Видеои имрӯзаи мо охи сабаби кафидан шидига. Шумо медонед ку, ман вақте ки видео мекунам, вақте ки видео мекунам, ира мардум кунша меқапанд, ман мебураям, хеле мекунам, понятно гуфтига. Чӣ гап буд эфирда? Ягон кас дуромад? Ман вақтида таранг надоштам. Эфир не, видеои ҳамин рӯзаи мара дидагӣ будӣ ё ки зада будӣ хова? Не, бовар ки, беҳад бад. Мазаам гирифт, хоб будам. Бемаза шидӣ? Намак напошдӣ ба? Бемаза буд. Ай. Ҳама тинҷай дига охи, ягон кас да ёрдам дар кор нест. Пока что тинҷай ҳозӣ. Пока что Ягон тинҷай. кас ғам надошт. Ҳай, нигоҳ ки, если чё, я буду касам мегрезем любой момент. Э, бача, чо кардӣ лангулиро? Апатаго мега ҷои созда ист, бад гап зад. Охе, беномус тай, аввал надонӣ ки чӣ гап рафтестай. Ати беномус, модераторо ҳами беномусоро гум кунед. Ҳами кориш ки беномусай. Чӣ ражда дорем, Яъне ки ака? одами ҳақ мегуфт: «Э, ту бира эфири аввал ай Ютуб тамошо кӯ». Мо дар иҷа эфири лангулиро прямой обзор кестем. Эфири лангули дар дуруни эфири ман. Ҳартон прямой эфир даем. Ҳо. В общем, ман гап маёдам бировардам. Чӣ гуфтед? А, короче, касе ки ҳақ гап мезана, барои и вай беномус будай. Гап тамошо кунед. Беномусоро мега блок кунед. Вай беномус не, вай ҳақ гап мезадагиай. О, дари раисаро мега ҳуй кунад. О, да раиса. Раиса ба наздикӣ туйтай. Чӣ бо номрои мошин тура бояд ай воздух бидонанд? Гап мега чанда мазар типа бояд автомати, бояд на уровни выше, бояд номроиро автоматически бидонанд. Хоб. Ай. Мошин чӣ усш? Э девона, ӯ тура пурсидестай номрош чандай. Ҳақл надорим ба ки лангули ҳақл. Бо ба шӯхӣ ман механда. Як бор бугӯ охи фаҳмиданд? Э бача фаҳмиданд. Э девона, фаҳмиданд бас як бор. Э ранги ма хизмат кардам, ин бояд любой гапа такрор кунад. Барои чӣ медонӣ? Ай хотири оне не ки тамошобин не, аз хотири оне ки худаш хидда мекунад чӣ гуфте зайб. Гап бояд 18 бор дар сараш ворид шава, баъд буфаҳма. Фарзанди бад боғи падар. Но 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 када гап задистай намефаҳми чӣ мегӯяд. Лангули ту толка вая ҳардастагӣ намекарда, э мошин там ҳардастагӣ мекунӣ. Хело фақат як чира ҳардастагӣ мекунӣ. Ақл сар рост мегӯй, брат, ақл сабзӣ нестай ки дар вайш бизана соягиш кина баргошам. Далера даъват бикун дар эфир. Ба хиёл мекунам, брат, ки Далера уже тарсондагианд. Ҳозир ман як бор мебинем чати телеграма. Агар навиштагӣ Ака Далера би овозаш ҳаминҷа ҳастай, ба фикрам овозша кишо. Ҳозир як секунд, агар хоҳиш дошта бошам, овозша Номаш чӣ бошад, номаш? Далер. Так. Не ки, ну, вероятности калон ҳастае ки Далера аллакай рабудагианд. Барое ки дар ҳами эфир як камтар гапзаниша дидам. Уже бисёр имконият дошт ки рабудагӣ нашад. Не, наёфтам. Далер Я Далер ҳастай. Дидӣ, Далер кияй? Фамилияш ҳам аст. Ҳозир як дастам навардоштай. Далер Холов. Не, Далери Холи поёни поён дай, ма овозша сурати як пиёла мондагиай. Ӯ чӣ маъне дорад, ки дар чой дил мешавам? Дар телеграм канал эфирай. Может. Будро пайваст шав. Бузургиша нишон додани. Так, ҳозир ман Далерро добавить мекунам ссылкара. И афандира гӯш кардам, бинем шумо чӣ мегӯяд. Ба пеш ака. Зинда бошен, шерои на, дар ҳолате ки мара мегем ба пеш, Аллоҳ баракатон бита. Аввалин дараҷа ана он бародарое ки мара мефаҳмем ку аввалин шумо мардбачаем. Шумо мардбачаем, баъд ман мардбачаем. Ба хотире ки ман мегӯм тон ки бародарои азиз, ин ҳамин ссылка ҷиқ брат телеграмай ва дар ҳамҷа бин болои болода прямой эфир рафтесай. Биҷиқ подсоединиться шидам, ман голоса мекушом. Ман дар ҳаёт хеле инсон нестам. Ине. Так что Як шағол. О ман хай шағол бошам, биё ина мардаки пешам. Шағол туи ки наметони пеши ман, ҷуръат карда омада наметони ба пеши мара. Э не. Наметони. Серьёзно? Ҷуръат карда омада наметони пеши ман. Эш нави нар, биёй гап зани. Э не. Ту чӣ ба гай намеоя мара вызов доди, вызов та қабул кардам, один на один да. Куну дарит суҳбат кардан да зуруд нарасид, один на один вызов доди, қабул кардам. О ту чӣ ба намеоя гане, ҳей? Модда? Тара чӣ ай мардаки гап задани чӣ? Шумо менависонед ки ака ба пеш ино талхашон мекафанд. Ино барои чӣ? Барои ки муридои ҳамун кунтиянд. Кадом одам фақат ҳамин хел гап мезана, медонед, на? Одаме ки аргумент надора. Одаме ки аргумент надора, ҳамун словарный запасша бо сухани қабеҳ пур мекунад. Э, Лангули, ҳамин як чира бугӯ ки одамое ки зиёда аз 150 нафари мардуми тоҷика кидат кардан, чӣ ба куни ваёра лесидӣ? Ҳамира ку як шаҳр медодӣ? Қариб омадам, эй бародарҷоно, қариб омадам, қариб, қариб, қариб. Ин фитнагар рӯш сиёҳай, дигар намедонад чӣ кор кунад, дигар намедонад куҷора буқапа, э бмб. И намедона ки ман ира прикол карда шитам да иҷа. Оги и хиёл кардагӣ ай ки чӣ ту чӣ хиёл кардаӣ? Эй, гинди. Ту чӣ хиёл кардаӣ? Мега ки дига намедона, мега. Мега дига намедона ки ҷора буқапа. Эй, блин. Ман бародаро мардак бурида. Ман ҳайронам ки ин мардак ба инора сабзӣ жалка ягон лом боша касем. Савод мегирӣ, ҳа? Савод ба савод. Ҳа. Аргумент аби мега ки хай на ту ба савод. Обрати дига айдими дига короче. Э бача аргумент аби да иҷа любой психолог идем хеле шапкаша мевардой хе мега ки дар аз ҷиҳати беақлию далбаёбӣ ба ту ҷои якум дода шуд. Аргумент ая бор бине мега ки ту хай на ба саводи, барай пай дига короче. Мақсад ки ту ба саводи, ба ин саводат мора наҷиқ, да, ин як гапаш. Ассалому алайкум. Э ба худо ку шери нар дига ман намедонам ино чӣ мақсад дорад. Субҳаналло. Э ака, мегӯм ки ё хизмат кине халқда, ё ки рӯз момбите хизмат кинем. Эй, Лангули, оли ма гумна маслиҳат кардагим я военный билет ҳамин тда печат мекунанд метиҳам. Бас ки. Бас ки. Гиря кинира. Э не, бас наки эоз я бародар нависон ки я гиря ки Лангули мувофиқи тараб я гиря ки. Я бугӯ ки ки гуфта бародари фархурӣ бугӯ ту маро туҳмат дорӣ. Ин дафъа далел бугӯ, далера бугӯ. Далер нест. Ки сунат назорат кардан меги агар далер даромадагӣ боша, имкони хоҳиш суҳбат кардан дошта боша, иҷозат тиҳеша суҳбат кунад. Ба номи худо ака ман намедонем ино чӣ план дорад. Эне. Алло баракат кард. Конечно, ака, конечно. Алҳамдулиллоҳ ака, худоро шукр, алҳамдулиллоҳ. Шумо хубед, тинҷед? Не, бале ака, просто медонӣ Ту про чап лишний зино дар кор нест охи. Бояд инсон ин хел накуна охи. Чӣ хел кунад бояд? Кори кардагии шуморо бояд пинҳон кунанд, на? Инсон бояд пинҳон кунад. Яъне ки истифода бар аз фатвое ки гуноҳа бояд пӯшонда шавад. Аз ине истифода бар бо. Ҳо, ку даҷол, чӣ мегӯӣ? Бача, ман як бародари тоҷиктонум, ман як бародари мусалмонтонум. Одам бояд ин хел накунад, одам бояд бига бесте, бача. Шумо чӣ кор кардесу? Тиди, аргумент нестай. Бояд чӣ кор кунад, бояд чира? Одам бояд беста эбес чӣ кор кард? Нест, аргумент нест, гап нест, қувват надора гап, мазмун надора гап. Ма ҳайрон мешавам нем тамошобиношонда. Мебини ҳамаша иншолло ба Аллоҳи Худо. Бози мебини, ака. Ма худам ида ҳайрон шудам да, ҳайрон шудам. Не, не, ози ман мерам, брат, просто бибина, бибинем эфира иншолло. Ранги девона. Ҳичи гап гап гапи ханда нест, механда. Лангули, ози ҳамун гуфт, ки я телефон неда, телефон дорум. Амира, куҷош сумишно бо ту хандидӣ? Я байса гӯш кунед. Қариб омадам, дальше шавем, дальше шавем, бо ақа мекунем. Чӣ гуфти, ака? Ма ауҷа занг бестам барои мошинат робадан. Хуб, ака, бепарво. Комментарияша бухонед, наиста э кунти ту намераси дига да ҳамунҷа. Комментариҳои вай ҳам нишонтон диҳам? Биё, ма комментариҳои вай ҳам нишонтон диҳам. Warum? Азин фақат ки? Азин. Берман кеткен. Чӣ хел овози вай нест, ҳаст. Бачаҳои Телеграм. Микрофони ки гирёнай, бачаҳои Телеграм? Кемҷа штил рӯи нафас кашидистай? Так, тинчид? Хуб. Через 1 километр 500 метров съезд. Поверните направо. Алҳамдулиллоҳ. Баъд ҳамин чӣ кӯшиш дора, кӯшиш дора, намедонам. накунем ки чанд занака гирифт бировард, чандин занакора гирифт бировард. Рувошона маҳкам мекунаву мебурора, мега лангариам хеле мекунав, тари мекунав. Яйрӯи мардакӣ нест. Чандин занако Нашоди занако. Нашоди занако, нашоди занако, ту чӣ коро карде нисбати ӯ занако? Оли дари бора. Оли дари бора гап мезанем. Кора гирифт бировард. Не ки чандин моментҳои буд ки бо ҳамин занакҳои бечораҳо муроҷиатш кардан ки биги ҳамин кор борои моро буд ки накард. Э рута сиёҳ, анаи карад аки чанд бор сафед гуфтум, карад сиёҳ. Яъне ки нигоҳ кунен, нигоҳ кунен ки дар куҷо чӣ гап мешавад. Мегӯяд ки занакҳо баромадан муроҷиатш кардан, яъне ки занакҳое ки и видео накарда буданд, дар видеои ман баромаданд ва гуфтанд дар ҳамон ҷо ки хай кида муроҷиат кардем дига, Лангулия муроҷиат кардем, накард, та раҳмат ки кардӣ. Ба Лангулия қатъи го проблема кард. Анака нигоҳ кунен гапа, чӣ хел гап гапа мебара. Так чӣ хел ман видеошон накардам ки ӯ занакҳо дар канали ман баромаданд тагда. Хит кардем? Худаш гапи худша зазир карда иста. Ман ки видеошон накарда бошам, пас чӣ гуна ӯ одамо дар канали ман баромаданд? Ина дур намебардор охи. Чӣ била ҳамин дурӯғ мегӯй? Ай? Як соат шумо дар эфири ҳамин мечкун ҳамин дурӯға била. Заебат. Кия доду вой дора? Кӣ буд доду вой дошт, овоз баромад бо гум шид? Ки Далер? Ман ин овози ссылкаро партум та будур омада ҳаминҷа рӯйхати одамо тофтестай дар прямой эфир, агар ютубам тамошо кунӣ, рӯйхати одамо ҳастай. Ина Далер Холов навистага, ина ман кофтестам. Ина ман листат кардестам. Далил Далер Холов. Ина ман листат кардем. Ҳозир ман ҳамура микрофонша кушодам, як доду вой карду бо биромад ҷой шид. Нигоҳ кун, омад бидурор. Корошона буд. Ман рафтам бо эфиршон кардам, сум ҷамъ кардам, ай шумо, яъне ки шумо бародаро дастгирӣ карден, ёрдам карден. Ман гирифтам. Э рутасиё. 6 моҳи дароз муроҷиат кардан накардӣ, ба канали ман баромадан, бо рафта зулмшон кардӣ, таҳдидшон кардӣ. Баъд бо барои хита сафед карда, то ки тарафи ту бигардан, баъд видеошон кардӣ. Кира ту фиреб мекунӣ? Гирён ку овозта. Овозша киштагия бардоро, худаш киштагия овозша. Акай бобоҷон, э ака омадяй, охи чиш ки пропускаш кунем троя? А? Партофта мега, бугӯш мега партофта. Номро чанд? Ҳо, мега занг бизана, ӯ акара бугӯ занг бизана ки иҷозат шуда бидроя. Мега то занг назана ҳуй наметав. Хай хитоб дорем инҷа. Законша бихела чӣ кунем? Тамом занг мезанам. Салом алейкум. Телефон букшу. Дар эфири дар эфири худам. Салом алейкум, брат. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Тонисти ахир? Ахир охи уҷа навиштестан ҳар гап. Хоб, чо кардӣ ту? Чӣ гапае хеле ҳамаро переворот кардин? Чӣ гапае? Гу гап зан, ҳамҷа ҳамаша як-як гап зан. Да чӣ нависондаестанд ки Далера чӣ кор кардан отказ карда дар комментария? Бигӣ лангария добавить ку. Вай ту хиёл мекунӣ в эфири ма медурая? Медурая, добавить ку лангария. Лангули биё. Кадом чизеро гуфтаи акай Далер как будто ман намондам ё ки ман бридам чизеро ки ту мехости ки боша нестай? Ҳамхелӣ гуфтаи? Ҳамин гапҳои мо нимаш нест. Баъд ними гап яъне ки чизое ки ту яъне чизое ки ту мехости яъне чизое ту мехости боша нестай ҳамхел? Ҳо, уна хоҳарака мисол видеову обращенсиёи хоҳарое ки гап зада будан ака. Акай Далер як секунд. Акай Далер як секунд. Акай Далер. Суратҳои Акай Далер. Мисол духтурое ки мисол факт далел доказат буд ки дидан духта ба чӣ ҳолатай. Бале. Ҳамора ҳам бурор охи ака. Бурор ки мардум бинанд ки ҳақ гап задисай. Бале, бале. Ин кор дуюм видео дорад ки шумо ҳамаи ҳозир чизои барои дуюм видео норасоя не ки як савол даст ҷавоб диҳед. Дар видео ҳаст чизое ки бояд мебудан нестай? Ҳамун чизое ки ман факт далел рӯй кардам не. Чизои гуфтагии ту. О, нестай. Кадомаш? Мо рост гап видеои туро поли худ тамошо накардам. Ман видеоро поли худ тамошо накардам. А чӣ ба ага намегӯӣ ки нестай чизое ки гуфтагӣ? То что ҳозир иҷа нигоҳ кун. Лангари якта. Бобоҷон дута. Гӯш ка акай Далер. Акай Далер, претензия дорӣ ки яъне ту претензия дорӣ ки яъне ту претензия дорӣ ки чизои дар корӣ дар видео нест. О, чизое ки дар корӣ ай. Яъне ки ман бридам гапҳои тура. Яъне гапҳои тура ман бридам. Гапҳои дар корӣ ки ман хати гап задам ака нимаш нест. Яъне ки ман бридам, яъне ки ман бридам гунаҳгорам. Бе, савола ҷавоб деҳ. Бе, ман гап занам, ака ё худат гап занӣ, ман гӯш кунам, ё ман гап занам, ту гӯш кун. Чӣ хеле мекунӣ? Яъне гапҳое ки ту бояд гуфтагӣ будӣ, ман ай видео бридам, ман гунаҳгорам, дуруст? Не, охе ака, ту бояд доказат факт далел доказат ки ман тура додам акаҷон. Суратҳоро дар назар дорӣ. Суратҳоро. Запсо О, гапи ҳамун занакое ки гап задагиан. Гӯш бес ака, бес. Акай Далер, сурат запсо мо дуюм видео мекунем ба хотири оне ки ман бояд қатъи занако гап занам. Оли ман гап назадам. Охи, чӣ хел вай занакоро голосоша роид кардем ку? Ман бояд қатъишон гап занам. Хай гап зан ака, ба видео та бидро. Ҳозир занакоро гап назада, ина ман чӣ гап занам? Ҳозир як гап мезанам. Ҳозир ту хеле прекрасно медонӣ ки ҳамун занакое ки будан, вақте ту видеоро овардӣ, ҳозир ҳамаи занакоро харидан. Ҳозир ҳамаи занакоро харидагианд. Турам харидагиан ман хиёл мекунам. Турам харидагиан ман хиёл мекунам. Мара нахаридам. Ман агар ки мара мехаридам, ман ҳеҷ вақт ба телефон гап намезанам. Ҳозир ҳамаи занако отказ карданд. Ту чӣ ба претензия накардӣ? Ҳозир ҳамаи занако отказ кардисан. То эфир баромадан чӣ претензия накардӣ? Охи ака, ман фикр кардам ки ту ҳама факт далел доказата мерорӣ. Номере ки ту мара додӣ ака. Занако қатъи ман гап назада бошум, ман ҳақ надорам видеои вайро барорум. Мефаҳмӣ амира? Баъд чӣ хел баъд не ҳозир видеое ки ман гап задам ака, ту гапи ман ҳозир зана қатъи переведи на мисол ту ака ҳаққа гап мезанӣ, ҳар кас бояд ҳақиқата гап занад. Мисол ман тура сухан кардам ки акаҷон видеоро баровардӣ, номерам додӣ, номери Тоҷикистон меншуд. Бале. Гуфтӣ ки ҷабр дида бинавис. Бале. Ҳамин хел аст? Бале. Навистам, роӣ кардам ака. Дидӣ? Бале. Дидӣ? Шумо суҳбат накардӣ, видеоро баровардӣ, занако ҳамаш отказ кардагианд. Мо қатъи занако суҳбат кардан дуюм видео мешавад. Ман то вақте қатъи занако суҳбат накарда бошам, гап задам метунӣ қатъи занако наман. Ҳамана чор намекунам амра. Ман уже чор дуюм қисми видеоай, дуюм қисми видеоай, ман то вақте қатъи ӯ гап назада бошам, ман чӣ хел видеоро мебарорам? Ту ҳамин савол да ҷавоб деҳ. Хай на ту видеоро қатъи ман баровардӣ. Ана ака, ҳозир мо дар бораи видео қайти гуфтагӣ гап мезанем. Видео ту чӣ проблема дора? Видеои мо проблема дорад, ки ту занакора гапшуна набировардай, суратора наровардай. Иша нуқта мондем, ки ман то қади занако гап назанам, наметавонам бироварда. Ира нуқта мондем, фаҳмидем. Не ки ту дар видео, дар эфир гуфтести, ки гӯё ман гапҳои тура биридам. Ака, дар видео агар ба ёдат боша, ман гуфтам, ки номи ҳамун занака нагӣ. Хоб. Так, яъне ки ту худ дархост кардӣ, ки ман бибирам, дуруст? Баъд чӣ ба мегӯӣ, ки биридай? Гӯш ка, ака, ними гапи ман нест, охи, брат. Ҳамира ки гуфта, ки бибир? Чӣ ки гуфт бубир? Так, хоб, куҷои гапат нест? Я, гӯш ка, ака, бес. Дар иҷа фақат номи лангариай, номи Бобоҷон аз Сабоҳ Сабур. Короче, гап задагии ман чӣ хеле ки ман гап задагим, ака, рӯи ту донёло ҳақиқата. Ҳамуно нестай, ҳамуно нестай, ба гуноҳи ман нестай, ҳам хел ба гуноҳи ман нестан ҳамуномо. Охи, ака, вай Сайҷалол зад духтараку. Савол. Биргади. Савол: ҳамуно, ҳамун номо нестай, ба гуноҳи ман нестай гуфтани, дуруст? Ман намедонам, ба гуноҳи ман ягане. Не, ҳозир ман фаҳмам, ба гуноҳи ки ҳозир. Намедонам, блядь, ина ҳозир ман хати гап зесам, мара ким ки нависеса, ау группои чиз, блядь, намедонам, ё пастав мерава, чӣ мерава. Неми гапи дуруг гапи мо нест. Хоб, гӯш кӯ, ака, гӯш кӯ. Яъне ки ҷое ки номо нестай, ба гуноҳи ман нестай, ам хел? Буроршам видеора. Фақат илтимос, акаҷон, ҳамун номи бригадира гирифтагим ку, ҳамуа бубуре, ҷои адресҳои хима додагия бубур, тамом. Так. Номи бригадири занакиша бубур гуфтагим, акам, хел аст? Яъне ки оне ки ҷойҳоеро ки ту гуфтеси, дар видео нестай, кӣ гуфтагӣ буд, ки бубур? Ма. Баъд ма гунаҳгорум? Охи, гӯш ка, ака, қайти ман гап задам, номи Сайҷалоло гирифтам, Сайҷалоло ки духтара зада буд, айдар берунаш карда буд. Гӯш ка, гӯш ка, ма ана ҳамун видеорам хе покиза покиза селеком, ягон нуқта танобирида мепартом. Бо ягон претензия дига аст? Гап нест, ана ушда ман розӣ, ана ушда ман розӣ. Ана ишда неки, неки ман тара савол дорум: чӣ ба ту мара гуфтӣ бубир ҳами ҷора? Охи, ман гуфтам, ки ҳамун номи духтара, занакора бубир, ки занакора нақапам. Пас чӣ ба дубора гуфтести, ки бумон? Охи, ака, уже қапиданшон, дига мондани ту ӯ як занак ша гуфти, через ӯ занак ҳамаша қапидан. Хай, ба ту мефаҳме, ки дар иҷа ту худ дар воздух проблема кардаеси, дар ҳоле ки айма дархост мекунӣ, ки бубиршон, баъдан мегӯӣ, ки биридаи, ту гунаҳгорӣ. Ту мефаҳмӣ, чӣ гуфтести? Гӯш кун, дар иҷа номи лангариай, номи Бобоҷонай, правильно? Савола гӯш кун, савола гӯш кун. Ту мара мегӯӣ бубир. Ман аз барои Аллоҳ нақл мекунам, шери нар бачаи ҳамин шери нар барои қурбонӣ. Хоб. Акай Далер, гӯш кун, мара мара гӯш кун. Че гуфтам, ҳамун гапа гап мезанам, ака, чизе ки ман дар видео қатъи гап. Ту мара гуфтагӣ, ки бубир, имрӯз мегӯӣ, ки ман гунаҳгорум, ки биридагиай. Ира ман чӣ хел фаҳмам? Ман тура гунаҳгор намекунам, ака. Ту дар иҷа поли против лангари ана ки гап задагӣ, чуба ки ман гуфтам, ки ҳами бародаро вақте реклама мекунанд. Подожди, бес, бес, бес. Яъне бес, ту ҳоли мара гунаҳгор кардане, ки ман против лангари гап задагим. Охи, гап ма гуфтагим, ки задагай, ту дар иҷа лангария буровардай, лангари мебизадай. Ту чӣ бози ҳифз кардаси лангария? Чӣ гап шуд байни шумо? Ман ягон каса ҳифз накардаесам, ака, ма гапи хел ма гап мезанам. Ту қатима тои қавақта чӣ хели гап задагӣ буди, имрӯз чӣ ба хел гап задестӣ? Чӣ гап шуд байни шумо? Брат, брат, биё, ту гап зан, полни гапҳои мара. Гӯш кун мара, акай Далер, акай Далер, ман шахсе ҳастам, ки мара дар коре ки гунаҳгор набошам, гуноҳ кардан номумкин ай. Ман медонам, ака, даже ту видеое ки ман гуфти, қати ман гап задӣ, гуфти ҳамун видеоро дидӣ, ман гуфтам: о, ака, дидам, ман ба ҳамун хотир қати суҳбат дорум, ака. Пас чӣ ба дар иҷа тов додестӣ? Ман ягом чи тов надодестам, акаҷон. Ту ҳозир ҳамин гапҳое ки ҳозир дами момент бояд ки мо Сайҷалол Сабо Ҳозир гӯш кун, ҳозир гӯш кун. Иҷа одаме ки реклама кардагӣ овардагӣ, гӯш ка, ака. Ҳозир ҳамаша мемонам, гӯш реклама кардагӣ овардагӣ, Бобоҷон. Ҳозир ҳамаша, ҳозир ҳамаша бебридан. Ту худат мара дархост кардӣ, ки ба брат ҳамуҷоро биги, ба хотири оне ки фалон беҳмадон. Неки на, хорошо, хорошо, проблема даям бошам, ҳамира мемонам. Неки ту тов додестӣ, ман намедонам тура чӣ кор кардам, ман тура угадат кардам, ҳамин кора мекунам. Ман угадат кардам, тура ҳамин кора мекунам. Мешава суҳбат кунем, мардумон оромона суҳбат кунем. Мешава мемонам, ту претензия кардаӣ, ки нест нимаш. Иҷа ту кори номардӣ кардастӣ. Ман номардӣ накардам. Э бача, ман тура аҳсан гуфтум ба шермардӣ. Ту чӣ кор кардасти ҳозӣ? Ака, ман ҳамун шермардам, ки ягон гапм, валло. Чӣ ба талангулира ҳифз кардасти, шермард? Шермард, чӣ ба талангулира ҳифз кардасти? Ман ягон на тура ҳифз мекунам, на лангурита. Кадоме ҳаққа, ман ҳамун су мерам. Пас чӣ ба ҳозир ту 660 градус тов хӯрдагӣ? Ман 360 градус тов хӯрдагӣ нестам, ака. Гапҳои ту 360 градус тов хӯрдагӣ. Мисол? Мисол, гап оҷа ман дар бораи сабо гап задагим. Ман гап задам, ки ман дуруи ҳамунҷа дуромадагиам. Бовар накунам, будураян камераро бинам. Нестай ҳамин ки ман натури ҳамунҷа дуромадагиам. Гапи ман буд. Ҷое ки ту гуфтагие, ки дуромадагӣ, нестай дар видео. Охир ози иҷа медонӣ чӣ гап гуфтесан? Мара гӯш кун. Не, гӯш кун. Ҷое ки ту гуфтагие, ки дуромадагӣ, нестай дар видео. Нестай, мегам. Э бача, меган нагу, охи ту худ тамошо накардаи, чӣ гуфтести ҳастай. Ту худат бояд аввал то охира тамошо мекардӣ, ба гап меза. Ту мара гуфтӣ, ки роӣ ки ман тамошо кунам, ман ту ссылка роӣ кардам. Не, ту гапо ма роӣ кардӣ, ака. Ссылка роӣ кардам, гуфтӣ видеота роӣ ки, ссылкаи видеора роӣ кардам. Ака, ту мада голосовой роӣ кардӣ, там гӯш кардам. Баъди видеоро монтаж карда буд кардам, гуфтӣ роӣ ки беак. Ака Эсем Шарипов, агар бутони срочно мара як бор занг зад. Беҳад, беҳад хуб мешавад, акаҷон, беҳад хуб. Так. Ина. Ссылкаи видео. Хоб, мо ира медонистем чунин натиҷара, бародаро. Чунин натиҷаро медонистем. Чунин ягон натиҷа нест, родной. Чизе ки ман тура гуфтам, ака Исим Шарипов, ман аз барои Аллоҳ гуфтам, агар саволум бутӣ, бо ман ҳамун гапом дар ҷавоб мегӯм. Чизе ки ман хайта гап задам, родной, мардуме ки акай Далер, блогер нестам, ман дар ютуб якум бора баромад кардисам. Акай Далер, нигоҳ мара, нигоҳ мара. Миллион одам гуфтадасе, бе як бор ман гап задам. Гап за, гап за. Хатогии мара бугу. Ака, ман гап мезанам, тамом мекунам, ту хатогии мара бугу. Гап за. Мешава, розӣ? Короче, як рӯз мо дар группаи имо мешинем, гапа рӯзиш як модар. Ҳами претензия химона гап за. Ҳамин претензияро гап мезанам, ман айсарш гап мезанам, ки мардум гӯш кунанд чӣ гап шидаги. Ман чӣ қадар ту биромадаги, ман ҳамаша нақл мекунам, ат идо. Не, ҳамин претензия ки ту мара дар видео гунаҳгор кардести. Балангариву баки ҳамаша нақл мекунам, ат идо. Дар видео гунаҳгор кардести мара, ира бугӯ. Дар видео ман тура барои чӣ, ака, гунаҳгор мекунам? Ман реально гапам мегӯм, ман ҳамҷа гуфта будам, ки номи ҳамун занака қатъи ҳамун бригадире, ки илтимос, акаҷон, аз ҷои кор намонанд ва ӯро нақапанд. Мисол, ҳамун одамо манда защита бошанд, ки буроян гап зананд. Бубр. Гуфтам, ту дони худо, гуфтам, ака, ё нагуфтам? Бубр гуфтагӣ ҳастӣ? О, бубр гуфтагим ҳамун занак. Пас чӣ ба мара гунаҳгор мекунӣ, ки бридаӣ? Охи, акаҷон, ту номи ӯ занака монда, ӯ занака қапидиям. Так, ҳози ту мара гунаҳгор акнун дар он кардеси, ки мондаи, набридаи, наоборот. А камтар пеш гуфтӣ, ки бридаи. Ака, ними гапм нест, не ки гап ам занакора ту намедонам барои чӣ монди ту занака. Ман гуфтам, ки ака, намон, ки дальнейший гап бо бурои, ака, ки ки ҳақ гап мезана, ки ноҳақ гап мезана, правильно? Ака, ту чӣ ман акаҷон дорум далел, факт, доказать, не ки ҳози ҳамин занакора. Онера ки нигоҳ кун мара, номи занаке ки, номи занаке ки, номи занаки дар экран биромад, номи занаки дар экран биромад, ноки занакора харидан уже занакора. Ха, як бор гӯш кун мара, як бор гӯш кун, одами баақл. Номи занаки дар экран биромад, рафтан харидан, ша маён гунаҳгор калата кор фармон. Охи, ба уно беу занак ман дигар чӣ гап безанам ина? Ҳозир ки парвети нагап? Маем даиҷа калата кор фармон, лубои хел мекашум, мекашум шонама. Занак ҳамаша гуфтагӣ та. Голосош ҳаст. Записош ҳаст. Чӣ ки ҳаст, ака? Чӣ гапе матра? Мара гӯш кун. Ту набояд мара гунаҳгор дар оне кунӣ, ки ту номи зан биромаду занака қабидан. Вай занака қабидагӣ одам гунаҳгорай, ман не. Ман намедонам. Тура чӣ бало зад? Ман ягон бало назада, ё занак зор ба панҷ гиря дора, ака. Зор ба панҷ гиря дора. Бо ман мегӯм, дар ҳамҷа кадом шермарде ҳаст, кадоме ки блогерай, кадоме ки чӣ коре мекунад, ҳамин суханои ман ки дар ҳамин ака гуфтагиам, фақат аз барои Аллоҳ гуфтам, як чизе ки ман ай пеши худам добавить карда бошам, Худованд мара ба пеш падар модарам зинда набара, Аллоҳ. Нуқта дар ҳамин ҷа мемонем, нуқта дар ҳамин ҷа мемонем, ҷое ки шитобе ки мара гунаҳгор даро накунанд, ки бридай записи. Хоб, записи пурра. Ки гуфт бирӣ? Хуб, хуб, бале, ака, яъне ки шумо сар кунед, чӣ мушкиле, сабаби муроҷиат дар мо чие, чӣ гуна мо метавонем, ки дар ин кори шумо ягон сабабгорӣ бошем, ба тарафи хубиш мешавад? Ма, акаҷон, шикоят ай бобоҷон 88 дорум, 72-ша намешиносам, 72-ш ман намешиноса, надидамаш, намешиносумаш. Як дар тарафи Литкарина, тарафи метро Котельник, Литкарина ҷода як овощной база мебуроранд, реклама мекунанд, модарои тоҷика барои кор даъват мекунанд ва духтароро меоранд дар инҷа бо номи Сайҷалол гуфтани бригадир. Духтаракҳоям ки ятим духтарам футбол мекунанд, айдар берун мекунанд. Бо ҳамин саҳари якта бо номи Сабоҳ гуфтани одам, як хорака недавно як мураки мо бурдем, хӯрда мондем. Ай чӣ серш мо реклама гирифтем, бурдем, хӯрда мондемаш. Бечора паспортша мета, меган, регистрация исусуш мекунем. Духтарак саҳари мезура барои регистрацияш, мегӯяд, ки регистрация мекунем, патент кунанд, дар рафруна хапанд. По полной программа духтарака послать мекунад, гапҳои фасфазод мегаву айдар берунаш мекунад. Ҳамин рӯз хоҳара гиря кард. Дигар рӯзи гап мо ҳам документҳомо хасоз нест, ромадем, як хоҳараке дигар ба гап задем. Ту натарс, акай Далер, фаҳмидӣ? Ту натарс, то охира рав, гӯш мекунем. Ту натарс, задний назани когда. Не, не, и гап гапи май, анами гап, ба Аллоҳ қасам, гапи май. Агар ҳамин блогер, блогерҳои хай шуморо тамошо мекунем, агар шумо ҳақиқатпараст бошед, нашоти ҳамон як видео кунед, видео обращение кунед, овозои ҳамон занако ҳаста, мисол фридемтон чӣ хел мезананд, чӣ хел модарои тоҷика дар берун мекунанд, чӣ гапҳо мегӯянд. Имрӯз ки мо хоҳару апаи худро дар ҳамин ғарибӣ дастгирӣ накунем, хеле кунем, ояндаи фарзандои мо чӣ мешавад? Дар ин бора ман мехоҳам, ки ҳақиқата бироен, гап занем. Бобои Лангарӣ мебирояд, мезанад воҳимара, ки ман ба забони тамоми модари тоҷика вай мекунам, дастгирӣ мекунам, уҷа мебарам, кор дамемонанд, корхона, селтавхона. Бригадир мегуфта, агар духтар тоҷика мезадай, духтар камтар агар пасону хушрӯ будай, даъват ба постель ш мекард, агар намедодай, айдар берунаш мекардиям. И чӣ маъне дорад, я чӣ хел фаҳмем? Кӣ буда бригадиршон? И бобоҷону ки Лангурӣ аз ин кор дарак доранд? Ҳамиво духтар реклама мекунанд, мардума кор дамеёранд. Аз оне ки дар оҷа силтавхонашон мекунанд, баъд ё дарак доранд? Конечно, дарак дорам. Охи ман ҳами дар сайтошон менависам, ҷавобум наметаҳанд. Ягон касе ҳамун духтаро муроҷиат кардагия, мушкили ҳами қатъӣ бо бобоҷон қатъӣ ё ки Лангулӣ қатъӣ? Бале, мушкили кардагиан, дар мо биромадан. Рости гап, мо биромадем, моро зангомона қабул накардан. Гуфтанд, ки ҳам як одам Менсим Шарипов ҳақиқатам мега. Ман гуфтам, ба лицо и худам хасиш мебурам, гап мезанам. Ҳамя хай мақомот аст аҷа, пускай мақомот да мақомот ҷавоб биган. Охи нахуд духтари тоҷика дар Россиям хеле кунам, ака. Бале. Ғарибам, дилам барои чӣ месӯза, акаҷон? Мисол, ман ғарибам, ҳар рӯз як мирда, як мирда шидисай рафта. Ҳамин рӯз ман мебурам, модари ма, хоҳари ма, ё ки апаи ма, ё зани ма, ё духтари ма ғариб мешавад. Як бригадир азизш мегирам, мега, ту мара натӣ, дар кор намегирам. Мезана, футбол мекунад, айдар берунаш мекунад. Бовар ка, ака, пашми танам мехезад. Бале, беҳад мушкиле. Агар, ака, бихоҳен, мисол, ма модароро агар ватсап дошта бошем, қатъиян модаро суҳбат кунем. Ҳамин рӯз модаро хай суҳбат кардем, бо угрожать кардем, ки агар Лангари гуфтай, Лангари гуфтай, бобоҷон, гапа ман ҳамхе фаҳмидум, ҳамхе мара фаҳмодам, то ки занако мара гуфтанд, хоҳарак буд, мумкин запись равон кардаги бошанд. Гуфтай, гап ҳамҷа буроя, ҳамата мекишем. Кӣ гуфтай? Лангари қатъи Сайҷалол, ҳаму паспорти русӣ доштиям. Гуфтай, бачаҳоро маҳкам мекунем, шуморо. Мекушем. Занакора ҳам хеле угрожать кардаган, ака. Яъне ки гапе ки ҳамин корое ки нисбат ба даъватҳои кардагиашон, агар ки гапа бировардан, мекушандшон. О, барои ҳам хеле угрожать шон кардагиан, фаҳмидӣ? Дигар занако ози гирья доранд, ки бачаҷон, мо чӣ кунем? Гапа ростиш, ака Исем Шарипов, вақте мо ҳамин суханҳоро шундем, ҳарчанд ки бедокумента будем, беҳад дардмон кард. Задем, рафтем ҳамунҷа, як тахмина бригадир, як занак пешмон биромада, як бача Сайҷалол, ҳамон бачарам гиря кард, ки ака, ман дар ин коро кордор нестам. Ман гуфтам: ака, ман ҷанг наомадам, ҳамин духтарак тоҷика. Ҳамунҷо бо духтар бурдем, ҳамон духтари ятим духтара мо лечение кардем. Ана мо ис омадем, духтара омадиян, маҷбур гирифтем, рафтиян хонаи Сабур, гуфтанӣ бо ӯ менеҷер буда, хонаи ӯ бурдиян. Ӯ чанд сум пулш дода, ака гуфт: мара мекушанд, ма ин коро да чӣ нестаму не, ки илтимос, ҳамин суханҳои моро бирасонем, ки ҳам хеле даъват мекунанд, меоранд, ҳам хелимон мекунанд. Ин хел кору, бародаро, имрӯзо бисёр мешава. Ман ина акара пешакӣ барои чӣ гуфтам, ки мақсад метарсӣ, наметарсӣ? Ба номи Худо, бисёр мешаванд, метарсанд. Ин наҳози ҳамин факта ҳами бародар худаш гуфта, ки ҳам духтаро гуфтиянд, ки мекушемтон. Чунин одамо хеле ҳам бисёрай. Иноиш ки мебароянд, ангуштшуморай. Вақте ки ман мегӯм, ин одамо хатари миллатанд, ин гапҳои ман ҳавоӣ нестай, бародаро. Ино як власти ра аллакай гирифтагиам ба даст, ки дар уҷа мақсад худшона мустаҳкам кардагиан, хиёл мекунанд, ки аз чанги мақомоти Тоҷикистон хеле ҳам дуранд, хиёл мекунанд, ки намерасандшон. Ва оне ки мерасандшон ё ки намерасандшон, сабабгор мо мешем, сабабгор мо мешем, ки ҳамин корро бировардару бихезонем. Албатта ки духтари тоҷика вақте бигӯянд, ки дар ғарибӣ қарор дора, гапа наброр, ки мекушем та, вай хаб мекунад, меистад. Дар ҷои як гапае ки, ака, мисол, бо моро гуфтанд, ки шумо документотон неста, мо метавонем, ки қатъи менто ҳастем, шуморо биҷиқем, исусу кунем. Ман гуфтам: ака, мара меҷиқи, чӣ кор мекунӣ, намекунӣ? То что ятим духтара задагӣ, ятим духтара вақте задан, ака, бидан бо, ака, ба гуфти худмон бачаҳои гапзан, вақте ки гап задан дар ҳамонҷа бо видеовызов буд, ман ҳамун духтара ба худо хун партофтанша дидам, дили ҷигарам рехт. Ҳарчанд хоҳар, апа надорам, не ки ҳамун духтарак хун фиридиса дар таво зад духтараки, пиздис. Мо рафтем, успеть чӣ накардем, ака. Айҷа ман чӣ мегум? Ҳамин гапҳои ман агар прямой эфир буроя, Ютуб да буроя, ман ҳам мегум, ки лангари бобоҷон нашудаш, вақте шумо медонед, як ҷор реклама мекунед, илтимос, бирен, ай ҳамун модаро хабардор шен. Ман медонам, шумо хабар дорен, шумо аю уже доля мегирен. Бо майли, ҳама ҳам ҳамун духтари тоҷика меовардиян, ака, корда 10 000 ша мегирифтиян, типа посредник, 10 000-и бечора камбағала мегирифтиян. Вале ози ҳаминҷа яхе одамо мебуроянд барои ҳифзи амо. Ма вақте ки мегӯм, ки чӣ кор кардиян, ҳифз карданда, меяд, ки тоҷикоро мебаранд ҷои кор. Э, бародарои азиз, блогер реклама мекунад. Мисол, на дама баромадан як бародар гуфт, ки ма мастерской дорум, одаморо эълон кардан дар кор. Ҳамиҳо вақте ки як ҷои кор реклама мекунанд, ин рекламае ва ё айно сум мегиранд, лекин ин хизмати мардум нестай. Ана то ошто ки нисбат ба мардум именно чиш мешава, ана акиша шумо дар экран дидестин, шунавидестин, ба мардум чиш мешава, ба ғайр аз они сум гирифтан ай реклама, баъди оне ки аю одаме ки бурдиям ба кораш ҳамчун посредник, бо аю сум гирифтан, баъдан бо зулме ки нисбат ба ӯ кардан, бо таҳдид, ки и зулма нагӯ, ки мекушем, мепартоем та. Агар ҳамин хизмат боша, ман гузаштам ҳамин хизмат кардан. Ба хотири ҳамин, акаҷон, илтимос, ҳамон блогерое ки настоящий ҳақиқат аз болои Аллоҳ кор мекунем, ман лицои худам қатъи гап мезанам, даже ҷои истиқомат ма мегум. Ман Далер Холов Абдукаримович, соли таваллудам 1990, айнояи Файзобод, ай ҷамоати Қалаи Дашт, айдияи Элок. Респект, ака. Хта и хеле оли худ ки гап задаисти ё ки мавзӯе ки ман гап задаистам, мутаассифона, блогер дига ба мисли ман нест, ихе чиза айуно натарса буроя гап занад, чунки ӯ як мақоми уже муайяна ишғол кардагиян, ки ҳар блогер дар бораи во гап намезанад. Ва чӣ хеле ки худат ғайрат кардӣ, мардакӣ кардӣ, буромадӣ, ҳар одамам намебуроя, ака. Бисёран мега, ки э, ака, гумуш ки мара угрожать кардан, мара хелӣ кардан. Он рӯз як бародари дигарам барои сум гуфтан буровардан, ростш кардан. Тамошо карди видеошо дар канали ман? Ака, тамошо кардам. Вақте видеои хута буровардан, мара фридан, гуфтан ҳами ака ағвоя, ман буромадам. Рости гап, марам чӣ хел бугум, ман одаморо намешунам. Занг задан, гуфтан, ки та ай бари ҳами хоҳаро бигзар, даже пулам предлагать ам кардам. Ман гуфтам: не, ман вақте ки модари тоҷика дидам, ту задӣ, модари тоҷика задӣ, хун рехт, айдану биниш, духтари тоҷика овардӣ иҷа. Ина, ака, ман ғарибам, дар ғарибӣ минами, мисол, стройка кор мекунам, агар Ҳамҷа шава камера тов дода, тов дода мешава камерара. Ина ака, ма дар ҳамин хинаки дар ғарибӣ кор мекунам. Ӯ занакое ки мегем, мисол, мо стройка мардакем, се равно хинакай азоб мекашем. Вай занако меян, ай таҳти дил аз барои Аллоҳ кор мекунанд, бо мезанандшон, 10 ҳазоришонам мегиранд. Бо ранги чӣ хел бугум, ҳамон як духтарша ман савол додам: барои чӣ ту, ака? Мега: маҷбурум ки бирам ягон раса, ягон миллати бегунара бигирам. Мегум: барои чӣ? Мега: охина бригадира агар кор нак, мега, кор мекунӣ, биё бур бите, ба кор кун, ҳама тара корда мегирем. Ана ки бози итари кинем, духтари тоҷик ҳамаш бегона шидисай. А бача, хай, ақаллан модари тоҷик, зани тоҷик, ман фикр мекунам, ки фахри мо мардоай. Зани тоҷик заифай. Дар уҷа хоршон кардем, ақаллан дар иҷа дастгиришон кунем. Ӯ блогерое ки мебаранд, реклама мекунанд, мебаранд, силтавхонаҳо да мемонанд. Илтимос ай шумо, бародаро, накунен ҳами кортона. Як чи реклама мекунен, аввал бидурем, бинен дар уҷа чӣ гапай. Зани тоҷик и номуси тоҷикай. Хайна, ака, ма ту номусш мегӯем. Майна, ба номи Худо, ака, ба валлоҳай, биллоҳай, толлоҳай қасам мехӯрам, ба пеши падару модар ман, Худованд инҷа зиндаам набара, ба хотире ки ман гуфтам, ҳамин хоҳарак дар шумо ҷавоб мегӯен. Даже духтуро дорум, ки шоҳидоанд, духтурое ки диданд, духтурое чӣ карданд. Просто мо бояд мақомоти, ҳами мақомоти ирс мебурдем, уҷа ҳамаш бе документан, отказываться мекуна. Духтароро ҳамн паспортҳошона мегирифтияну, короче, использовать мекардиям. Фаҳмиди, ака? Ино аз ҳамиҳо, аз ҳами медонанд, ки уже дигар роҳ надоранд, ҷимида наметавонанд. Документ надоранд. Агар мо, агар рози ягон милиса қати бирем, акаҷон, ва ё документ надоранд, кори кардагишон чӣ мешава? Ӯ қадар азоби кардагишон чӣ мешава? А ино ира медонанд. Егора, ака, конечно, ози ту мара реклама мекунӣ, ту медонӣ, ки ман бояд чӣ кора пеш барам, ака. Ино ин корро медонанд ва аз ҳамин суистифода кардаам хел мекунанд, ки медонанд, ки уно дигар роҳ надоранд. Агар ки надонанд, хоҳарак, ба Худо, таволи 80-ай, ман 90-ам, модараш гуфтум, ба Худо, модараш гуфтум, Анварбин умдура гуфтум: очаҷон, гиря накун, ман ба пеш намеом. Задам, рафтам як холаи дига, як Худо дурӯғ нага, 50-сола занак билетча гирифта: бачаҷон, ман мегирезам, мерам. Мегум: барои чӣ? Мега, ки лангаришон занг задан, ҳамон блогеро, ки, короче, агар ҳамин гапҳо бурая, мо шуморо мекушем. Э, одам, гуфтум, охи дарвоза бесоҳиб нест. Ман ҳамҷо, ака, то соати 1 истодум худум, то хай ягон чи пешам наромад. Шава, акаҷон, агар бихоҳем, ки ҳақиқат рӯ бизанам, модарое ки дар Тоҷикистонанд, модарое ки дар иҷа, ана, агар ватсап дошта бошем, группаҳои ватсап кунем, мисол, ҳамон модарорам бифаҳмем, ки дар чӣ ҳолатанд. Мисол, гӯш кун, гапҳои модароро гӯш кун. Агар виҷдон дошта бошӣ, ака, ва Аллоҳ қасам, гиря мекунӣ. Ман як ҳафта ба Худо хона рафтам. Ман ҳоло метиҳам номрои ватсап. Ватсап барои алоқаи худам нестай, барои да менеҷер мастай, барои курси май ҳамон номроро метиҳам. Ана ҳамин момент дар видео нестай. Барои чӣ нигоҳ кунед, ман бифаҳмам. Ман медонам, ман гап зестам, ҳамаҷа гӯш кардистам, чтобы халал нарасонам. Барои он хотире ки занг мезанам: сука, дар куҷои адрес те? Ман меом, дар кунут мегум, била ба чақурат кунӣ. Ки, брат, брат, бо одамо қади гап назад. Гап зана наметавонам дар иҷа, ва Алло қасам, ними гап ай ман несоз. Меом, мегумут, бите адрес, менависам, мегум, чата бинавис ҷа. Ки қати ҷанг дорӣ, бача, ором ша, дар эфири. О, чӣ хел звуки му задагаам, ха гап мезанам, звуки му яйку. Дар эфири та, бача, бача, ки қати ҳақорат дорӣ? Ева, би чӣ нависисай, ака, гӯш ку. Беоли, ман одаморо фаҳмондаиста будам. Чизе ҳаст, чизе ки гуфтам, и гапи май дар ҷор ну. Не, дидести, ки дар иҷа претензия нисбат ба ман нестай, дуруст? Ягон чи нест. Короче, гӯш ку, ака, инҷа гап ҳами гапай, то что ту занг задагӣ, задагӣ неси, ман номра фиридагитам, чӣ хеле гуфтагӣ, ҳамн гапҳои модарора, то что иҷа ози баъзе гапҳои ман гӯш кардам, баъзе гапҳош айхидам нест, киси очаш. Бес, дар иҷа ҳаст гапҳое, ки айхид нест. Бе, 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 не, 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 бе, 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 утари гап намешава. Бес, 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 бес. Ози ҳами одама ман ҷавоб метам, обратно эфири ту медурам. Дар ҳами ҷа ҳаст гапҳое, ки айти нест. Медурам, ними гап, валло, билло, толо, қасам, ай ман нест. Ози ман киси очара барои оча охират карданаш медурам, гап мезанам қатидака. Биё, биё. Короче, бародаро, ма дигар дар ин ҳолат гап надорам. Чӣ хеле ки шумо шунавидестен, шумо худтон ҳамаро диден, ҳамаро гӯш карден. Дар иҷа имконияти дига хел тов додан никак набояд боша. Шумо худтон дестен, дар иҷа гап айма нест гуфтан. Далер, ма медонам хита, медонам хита, ман мефаҳмам тара, ман зидди ту ҳеҷ гуфтани нестам, ман тара мефаҳмам дар кадом ҳолат қарор дорӣ ва ин кор аждаи ма буд. Лекин гап дар ҷае ки мардум фаҳма бояд. Ин коре ки ози ки мисол ту қабул накардаи сира, ин кор аждаи ма буд, ин кор бояд мешид. Ман ира тара ҳатто гуфтагӣ будум, но мардум шумо ира дарк кунен. Шумо дидесте чизе ки дар видео ҳастае, камтар пеш гуфт ки чизоеро ман гуфтум намондаянд. А дар иҷа вақте ки ман гуфтум пурраша мемонам, гуфт ки чизое буд ки айма набуд. Чӣ хел голоси живой ай айта нестай? Ва ин голоса ма дар шумо нишон метиҳем, ки дар худаш роҳӣ кардагӣ будам пеш аз съёмка кардан. Дархости худаш буд, дархости худаш буд, ки ман шинос шавам қатъии голос, то ки ягон ҷой лишний надошта боша. Агар лишний боша, ба бубир. Ва баъдан худаш гуфт, ки ҳамон ҷое ки ному фамилияву чӣ гуфтам, ҳамон ҷоша бубир. Баъдан абро претензия кардае, ки нимаш нестай. На, бо ма ҳамаша мондум, мега ки иён шайма нест. Ма ҷиқиданӣ нестам, ма Далер тара ҷиқиданӣ нестам. Ҷиқида метавонам, но ҷиқиданӣ нестам. Ма тара дарк карданем, ма тара фаҳмиданем, не ки мегум та як тавсия: чиқшиқ накунед дар эфире, бача. Як тавсия: ай гапат нагард, ба худо мувофиқи барои обрӯи хитай, ай гапат нагард, бираҷон, ай гапат нагард, ки мардак ҳамин хел ҳастае, ки гапа гуфтӣ, гуфтӣ, дига ай қафо, ай сари дор натарс. Тем более ки ба Аллоҳ қасам хӯрдан. Э бача, и кори шӯхӣ нестай. Просто ай гапат нагард. Гуфтӣ, гуфтӣ, кора кардӣ, кардӣ. Меган ку ба ния даромадӣ, ай чизи калон натарс. Ба худо, бародаро, шумо мефаҳмед, ки кор то кадом андоза душвор шидагиай, кор то кадом андоза душвор шидагиай, ки ба ин андоза ҷиноята зинукша мегиронанд ин одамо. Далерию шуҷоатии ин одама шумо дар эфир дидагӣ биден, чӣ гуна буд. Имрӯз биненша, ки чӣ гуна шидай дар назди шумо эфирда. Тасаввур карда метавонед шумо, то кадом андоза ай кор? Ба худо, и даҳшатае, ман намедонам. Ба худо, агар ягон ҷои таърифш нестай, агар дар ҳамин кор ман набошум, дар инҷа ман набошум, то куҷора иё дави аспшон калон мешавад, то куҷоҳора, то куҷоҳора и одамо даҳшатнок мешаванд. И шӯхӣ нестай, бародаро, и кор шӯхӣ нест. Блин, реально и уровень и дараҷаи гуфтагӣ буд ку. Гуфт, ки ту агар чени ма қудрат медоштӣ, ки як одама гирифта як ҷо мебурдӣ, фалон беҳмадон кор мекардӣ. Гуфтагӣ буд ку, ҳам хиди лангулӣ ба ёд дорем. Ва дар ҳамин ҷам ҳамеро гуфта ку, ҳоле ки гирифта мекашанд, меёранд ша фалон беҳмадон, аммо ира дидем, ки дар хонае. Ва гуфтагӣ буд, ки дар эфир ба ёдтон бигирем, гуфтагӣ буд, ки рафтиян, аллакай рафтам пеши. Блин, не, жалко ма да хи Далерда, ма да жалко. Ма мақсад, ма мефаҳмам и одама. И одам 360 градус тов хӯрдан, ман мефаҳмам. Ман ҳамин даже запись а пурраша, мисол ҷоеро, ки худаш гуфтагӣ буд, ки бубир, ман намемондум. Просто дар иҷа гап ҳастае, ки бисёр одамо бовар намекунанд, бисёр одамо гунаҳгор мекунанд, ки ту биридаи, ӯ одам гуфтай набир. Лекин шумо голос ша дидем, ки худаш гуфтагӣ буд, ки бибир, ҳамун ҷоро худаш гуфта буд. Ва ман мувофиқи хоҳиши ӯ одам наметавонам кор карда, чунки ғайриқонунӣ мешавад. Ва дар ҳамун видео бинем, ки ман одам худша даже гуфтагиам, ки ман бояд пирсам, айта иҷозат бигирам барои рута нишон додан ё ин ки не. И ҳаме хеле, бародар, вақте ки мисол як одам пага мегӯяд, ки рӯи мара пӯшон, ту рӯша ҳуй мекунӣ, мувофиқ қонун ту гунаҳгор мешавӣ. Ё ки ному фамилияша гуфтагиай, видео нобуромада мегӯяд, ки ака, ному фамилия, ҷое ки ман ному фамилияма гуфтам, ҷома гуфтам, бубир. Ту вақте ки мемонӣ, ту ғайри хоҳиши ӯ кор кардагӣ, и ғайриқонунӣ мешавад, гунаҳгор, гунаҳгор мешавад реально. Агар ба ҷавобгарӣ кашидат, метавонанд мувофиқ қонун кор кунанд. Не ки одам ба даҳани худаш гуфтагӣ буд, ки бубир, а имрӯз мегӯяд, ки нимаш нестай. Вақте ки мебурам, ҳамаш нишон медиҳам, мега ними гапое, ки дар запись буд, айма нест, мега. Бародаро, и дига ягон ҷои чизаш нестай, ки одама маҷбур кардагиян. Чӣ гуна дига далел дар кораи шумо? Да ақл дорен ку, шумо ақли солим дорен ку. Худои кора бинӣ. Алло ҳамон намебинем, леки ай натиҷа, ай корое ки дар рӯи замон ҳастай, ай изҳош мефаҳмем ки вуҷуд дора, ҳаст. Дар дилхоҳ коро из дора, кор из дора, изи кор. Дар ҳамин ҷа изҳои оне ки ин одама маҷбур кардагиянд, ин одама сараш чӣ балое овардагиянд ки 380 градус қафо зад, маълум ай дар пештон. Ақли солим доштагӣ да и так понятно ами кор. Ма дар вип канал дар бораи чӣ гуна одаморо маҷбур мекунанд ки тарафи ботил бигарда видео кардагим, леки дар иҷа чӣ гуна тарафи ботил гаштанаш рӯз беста. Дар иҷа именно маҳз зулм истифода шудагиай. Ё харидан, ё зулм, дута чиз. Якум эфира тамошо кардам, ӯ далери пешна нест. Бале, бародаро, ман ҳамин чиза дидам. Ман ози худам ҳайрон шидам. Комушкай кун хат чикар мезанӣ ака? Не, пока оли ҳуй накиб, ман камтар суҳбат кунам. Бахазур. Бикш. Далер, э бача, чӣ гап ши тура? Ман ҳамчун дӯст як чира мегум та. Агар ё харидагӣ бошанд, ё зулмкардагӣ, ё ки ягон чи дига, просто ту метавонӣ ки давом натиҳӣ, но ай гапи гуфтагит нагард. Ту просто қадри хита пас мекунӣ. Ту дар ҳамон видео бин ки чӣ қадар комментҳои хуб навистагӣ буданд ҳама одамо. А ту имрӯз дар эфир гуфтесиян ки и далер ӯ далер нест. Дар ҳамагон маълум ай ки чӣ гапай. Дар ҳамагон маълум ай ки зулм мекунанд, ин корро мекунанд. Лекин ба худ худат ба забони худ баромада қасам хӯрдан ки овози ман нест, и уже қадри худи тура пас мекунад, брат. Ман айти ин кор аждад надоштам никак. Ман бо мегӯм, ман тура гунаҳгор карда нестам, ман тура мефаҳмам дар кадом состояние қарор дорӣ, дар кадом ҳолате ман тура 100% дарк мекунам. Ман ҳатто ҳамо овози пурратам намемондум, ҷоиша гуфтагӣ будӣ ки бибир намон, ҳамушам намемондум, лекин гап дар ҷи чи ай ки ту мара пас тавид мекунӣ ба ин гапа гуфтан. Ман маҷбур будам. Лекин боз ҳаминам гуфтаем ки ман дар ту хафа нестам, ман тура дарк мекунам. Но далши ба тарафи каҷ нара. Ту метавонӣ просто даст кашӣ, агар ки гуфта бошанд та ки даст каш далши нара, ту метавонӣ ки далши нарай. Агар ки тарсонда бошанд ё ки харида бошанд та. Лекин именно каҷ нара. Барои обрӯи худ, барои қадри худат. Амара бугӯй, ман парво надорам, ман шахсе ҳастам ки мара дар коре ки гунаҳгор набошам, мара ягон кас гунаҳгор карда наметавонад. Чунин одам вуҷуд надорад. Агар дар тамоми ҷаҳон бошад, мумкин, но именно дар Тоҷикистони мо ё ки дар блоги мо касоеро ки ман мешиносам, медонам, ё ин ки и одамое ки зидди ман, ино наметавонанд мара гунаҳгор карда дар коре ки ман гунаҳгор нестам. Ғайриимкон ай. Но ту, братҷон, қадри худта пас мекунӣ. Накун. Каҷ именно каҷ нара никогда. Тири каҷ боиси расвоии тирандоз аст, мегам, брат. Не, брато, мурғ неву, просто ман метавонам ира дарк карда. Ман медонам ки чӣ кор шудагия даи. Ва ин кор аждаема буд. Ин кор аждаема буд. И одаморо фақат мисли мавори одам ва дуюмаш қонун метавона масъалашона бинам. Тамом. Дигар роҳ хат намешава одам хати бача дар рӯи рост, дар рӯзи равшан бинед шумо ки ба назми чашмтон дида будед ҳама кора покиза 360 градус кор тағйир мегардад. А, кстати, як чи дига. Биё, ҳама дар эфирай, дидестай мара? Ҳозир як чи дига то нишон медиҳем. Ман ҳамин корро ҳозир дар ҷо гуфтаестай ку дар эфир меяд ки ман тура гуфтам, ҳамун суратҳоро намондӣ. Ман ҳамин одама гуфтагӣ будем, мо дар ин бора гап задагӣ будем. Ман бояд гуфтам ку дар ҳамҷа номрора метиҳем, добавить чун ку ина ҳа ҳамун суратҳо мега намондаӣ. Ина дестин. Савол дар иҷа. Дар намондани ин суратҳо ман гунаҳгор намешавам, бародаро. Барои он хотире ки ин дуюм барнома мешид. Барои чӣ? Барои он хотире ки ман бояд қатъи ин занао гап мезадам. Яъне ки нотайёр буд. Сурати ира мисол инами зана мегирем, инами зан задагиай. Дидӣ? Инами зан задагиай. И зан номаш кияй, дар куҷо задагиай, чӣ гуна задагиай? Мисол, Далер общий структура нақл кардагиай, но сурат ба кӣ тааллуқ дорад, чӣ кор шудагиай? Ман бояд аз ҳар яке якта якта суҳбат кунам, баъд бимонам. Дуруст? А вақте ки ман ин видеоро мондум, суҳбати мо бо Далер тайёр буд, а ин тарафи кор тайёр набуд. Ман чӣ хелера мемонам? Шумо мара медонед, хислат ма ки бедалелу бечӣ ман кор намекунам ку. Ман ин зано қати бояд гап занам, бамонам. Марҳамат, агар мушкилӣ ба ҳамин сурат боша, ина марҳамат. Задагиё инаи записи ки ман мондум. Записи ки мегӯяд, ки айдани дар сир кард. Ина ё қати ман бояд гап занум, албатта ки мебурорум, ино ягон ҷои вайш надорад, лекин оне ки то хӯрдани Далер мо ира мефаҳмем, шумо ҳам фаҳмидестем ба ақли солим, ки гап дар чия. Ма худам мебурорум, брато, ма давомша далчи мерам, ма давомша далчи мерам, бедалер, бедалер ма далчи мерам, штобе ки ҷабр далчи болои сари Далер наёяд. Бедалер ма ин корро мекунам. Дорум бисёр чизо ҳаста, ино дар иҷа гап кор бисёр ай, в общем, отдельный барномада мефаҳмем шумо. Ягон хешу табор намонд, ҳамаро пурсиданд. Кӣ боша ки навистам, ма да ёрдам. Так, ман дар эфирам, апа, ман дар эфирам. Эфир да будорен ё ки суҳбат кунем, ана ё ки интизор шавед. Барномаҳои хайрия рӯзҳои ҷумъа мешавад. Ин ҷумъа аллакай одам ҳастай, ҳафтаи дига нигоҳ мекунем. Хоб, хоб, ман ҳама фикра доштам, фикромон як хела будай, бародаро, қариб ки як хела будай. Ҳозир эфири даҷола мемонем, чӣ кор кардаистан ё. Subhanallah. Лангари вақт иҷа ҷои ханда нест. Не, охи ака, нига ки мо вақте дар иҷа омадем, мардак бромай, дар ким ҷои дига бо бромай гап зиста. Ин мардаке ки ай як соат пеша мара мега миё. Зиқ наша, итра ҳифз кардаиста буда и канали ма. Чӣ хел роҳ надорам, ӯ ака барои чӣ омадия? Ҳамун хоҳар ҷуда? Э, хоҳар, биё иҷа, вақте ҳамин кор шид, биё, биё, хоҳар, биё, ака, ҳамин ҳамин серьёзно, ҳамин бишине гап занем, биё иҷа, хоҳар, биё. Охи ин ҳастим. Охе номи та ака куҷо дига, дига чӣ ҷои ном ша ака? Ҳамин вақте ки ҳамин коро ҳозир биромад ки гуфт, ман хеле гапҳоро гуфтагӣ нестам. Ин аста ҳамун духтарам, гӯш кун. Ту адия мана чӣ мегӯй? Падар мегӯй? Ранги духтарам ҳурмат иззатат мекунам. Чӣ гуфтан ҳамун духтаро? Хоҳар, мара мешиносӣ? Чӣ хеле мешиносӣ мара? Мара пеш дида ягон бор? Дар ин ҷой ма қатъи ягон салом алейкум, ягон скагием? Ку? Ку биё? Ку бинем видеора? Биё видеора. Скриншота видеош нест. Видео ҷо магия? Ҳами ҳаму занак гирифтай. И духтарака бояд Э, ту гап назан, мо худаш гап зад. Худ гап зан, ба далел бояд чикор мекунад? Худ гап зан. Ҳамун занак, ҳамун далера гуфт, ки ман худам духтари 22 сола бетумака буд. Гуфтум, э ака, ма э апа, гуфтум, ман бесоҳиб нестам, гуфтум. Хоб. Мара гуфтум, на та ягон каса, ман бесоҳиб нестам. Акон ду акам дар Москва раи дурдам, гуфтум. Ман падар дорум, гуфтум, ман уҷа шукрӣ наомадам, ман коркунӣ омадам. Эш, нагири, агар ай квартирам сирд мекунам. Кӣ гуфту? Ҳамин занак, ҳамин корира ки ҷанг дошт. Ҳамун занак дар куҷоҳаемо? Анварби идора занг задем, гуфтем, биё, и кора итари кади, мардум ҳамара гузини гариши, биё. Майли, майли, хоҳатра охир падар гуфтай. Тра дарми дари дуруни ҳам кас задаяд? Не, мара назад, фақат акайса ҳамин текун гирифт, буд берун бироварду, ва ё гирифтан, ва ё гирифтан. Ино занако ба занако ҷанг мешаванд. Реально. Занак ба занак ҷанг мешавад, занак ба занак. Ба ягон занак дига ҷанг кунад. Далер чо кардӣ, Далер? То ҳолам наомада? Як дафъа гӯш кун. Далер, гӯш кун. Боз наомадӣ пеши ман? Яра, ман хаш гап занам. Боз ман вақт надорам дар ҷа барои кор ту бишинам, братан. Бихел боз биё, дар инҷа шиштагӣ, бихел биё. Гӯш кун, Далер. Далер, ман тура богуфтесам. Ман просто так ҷа наомадам. Мо ҳозир гурӯҳ байтра не, бача, ҳозир ман вай тамошо кардам. Чӣ мекардам? Эфир шав. Эфири шуморо мо тамошо кардем ҳозир. Ҳозир ту ба забони ҳол гуфтесам, ди модарои мо ихи, акои мо, хоҳарои мо ихи, хеле хеле ҳам боз аиҷа гап занам хе. Ин ҳаму Кия ин? занда мегириш, на, шӯхӣ на. Ҳаминам гуфта мегирӣ. Бихел ҳамҷа биё. Биё, ман қатиам як бор гап Веса занам. падажем пардо, худат медунӣ. Ака, як бор қачи гап занам. Биё, ака. Ака Далер. Ака. Сози хубӣ? Ҳозир худат гуфти, ака, ки ман миём, ҳам хел аст, ака. Хай, бихе биё, охи суҳбат кунем, ака. Темара закрит накунем, мерем, ака. Э, не, нобуд ю. Не, ака Далерҷон, нобуд ҳестем, Шарипов. Просто мо мием, гапи худмона гап мезанем, тамом, ака. Тамом, ака, об хеб за биё, мо гапи худмона гап мезанем. Хоб, давай, ака. Хоб, ака, майли. Он биёя. Хоб, биёя, биёя. Бифаҳм. Не, Ака, каси чӣ гуноҳе дора, бояд дар гуноҳ ҷавоб га. Сафедию бесафедӣ инҷа гап нест. И Просто иҷаза ку, дига гуфт. И уже дар инҷа як кор шида. Ака, нигаҳ кун. Ина биё, братан, одамое ки шуморо намешиносанд, братан, ана пеши мемонем. Иҷаза 500 одам гурӯҳ дорад, братан. Ки ман дар гурӯҳ шадромадам, мисолга гуфтем ки ба номи Аллоҳ қасам, ки ина гапзанӣ рӯз ман гап задам. Агар қавми араб меомӯхта чӣ кардем? Эй, бача, вай гапзада чӣ сад ку? Мефаҳмам, занакҳоро қабдиян, но назад задан дар кор нест, мефаҳмед? Назад задан, дига гап гуфтан дар кор нест, ай гап гаштан дар кор нест. Фаҳмидам қабдиян, ин кор аждаема буд. Против уно кор кардан дар кор дар ҳолат. Мефаҳмӣ? Против уно кор кардан дар кор, маншон кардан дар кор. Калата кор фармон. Биги, ин мана ютуб дуромадам, дар ютуб эфири ӯ тарафа бо дар ин тараф абзор кеси чӣ кор кеси. Хапка, хапка гӯш доран одамо. Неки дар ютуб гарани паст меака овози ӯ. Мақсад оиле ки хуб ту метия, одамо 10 соли, 5 соли, 8 соли дар инҷа кор кардасиянд. Охи ака, ки кира гойдай, ки кира чӣ кори кай, имада интерес инест, ака. Интерес мада ҳамиай ки ма дар куҷо ҳами духтароро угрожать кардам, ака. Мада инеми чиз интерес не, ака. Ма айки сум гирифтам, ака, айки мада ҳар як кас бояд ки гуноҳ чизи хел шавай кунам. Ма дига як ма дар чизи ҳеҷ қаравил нестем, эсем Шарипуворӣ. Охи ҳаминҷа ози ина нигаҳ кун, ҳаминҷа ҷанги ҷандола медозанд, ин ҳаминҷа нохушира. Навистан ки эфира матат кунен, дурен обновить кунем эфиро ки мо беста ҳамин ҷош. Ман бояд ки мардуме ки 500 нафар ҳама ҳамина айкор бекор мекунанд, ҳамин чӣ дар кунад? Охай, иҷа строго ака, яъне дер кари 500 сум штраф мекунанд, нос кашиди штраф. Иҷа ҷои кор ай, охи иҷо. Ака, сози хуби, тинҷи лабе, ака. Боз ҳаминҷа ман аз зан рисаи тамоми ҷо эълон када пайдо, номи эълон пайдо боз гизеси. Мақсад ҳамин дар кор нест, ҳамёра ҳамёра нагу дигар. Мара бояд баран маҳкам кунанд. Братан, иҷа элок виноват нест. Я ма намедонам элок пелок, ма ягом ҷора намедонам. Гӯш ка, ака, эй ака, не, ту худат овоз ҳамбила наки, ту гап зан. Не мехоҳи мара баран маҳкам кун, ака, 100%, ака, гап нест. Инҷа хичона қати хичон ҷанг шудеса. Лангули пора тарафи ӯ кардесам, ӯ тарафи ино. Раҳмат, ака, бале. Хоб. 100%, ака, гап, бале. Не, 100%, ака. Не, ма, ака, ма бовар мекунам, ака. Агар дар группа боша, мо инҷа ҳама Ака, ма 100% мефаҳмам. Сучкаро бгу, гирча нишомта. Э, сучка, гирта нишомте. Гуфтамуш. Акай Сабур, бемами, акар, як калима гап бугӯ, ака. Ман мефаҳмам, ака. Ака, ма як гап бугӯм, ака, як гап занам, гӯш мекунӣ, ака? Як гап занам, ака, як минут бес, акай Саид, як минут, ака. Нигаҳ кун, худ ҷои ма да бошӣ, буброрам ба ганат ки немхеле занакора меорам, хеле мекунам, угрожать мекунам ки мекуша, чо мекунӣ, ака? Ман намешиносам, давлат ки намешиносам, ака. Ака, ман шуморо гуфтесам, ҳамин одам шуморо сахт мефаҳмам. Агар худат бидони, ранги ман одама бидони ки кия чия ку. Не, ма ура наме, ура намешиносам, ака. Ма унау дигаришам мешиносам да, мақсад, ака, ма ба чӣ хотир мехоҳам ки бифаҳмам ки унау бадбахте ки фитна медоза, акаҷон, ма унау инсон. Ки кира фитна медозад? Вақте ки муроҷиат кардан, ман чӣ коршон кунам? Гапа биябор. Причём фитна? Муроҷиат кардан, корра гуфтанд, ки ҳаст. Ҳама медонад, ки шумо кечи. Мисоли гап, касе ки инҷа меяд, гап мезана, мисол гап, дар кор шав, бо мо меоем инҷа дар кор шав, на ки ҳамира мешавад, ки ҳозир ин бача агар биёяд, ба шарт агар биёяд, ҳозир ман бо 90% гап бовар дорам, бо намеояд, бо намеояд, 90% гап бовар дорам. Ҳозир бо дар унҷа қатил бача кия намедонам чӣ гуфтеса, мо гӯш кардем, дигар гап гап зеса. Аммо занг зеса, мега, ки гапҳои маро монтаж кардагиам, типа того, типа того. Типа монтаж карда. Ака, ӯ ду тарафа гап зеса, я дар қабра. Одамо гуфтаистанд, ки вай дутарафа гап застаед, намедонанд, ки сабаби дутарафа гап заниш лангулия. Может быть, поворот мекард, скорость назар Ҳамон хеле охи. Баъд дига хе мешавад. Барои ҳамун ҳама ун эфирда ҳама итак тамошо, итак аки блогер шида ман. Блогер меша хати. Акир дига ҳама тамошон кард. Фақат ман хоҳиш дорам, ки аввал гуфтам, ки вақте ман ҷо мебиём, номи хеле элок нагирем, номи чизе нагирем, номи чизеро нагирем, барои ки иҷа ин причём нест. Иҷа элок, иҷа вес мардум элок хес омада, иҷа як қарор омада, девона шуда, мега нихуя. Саломат бош, палвон. Ҷанг намехоҳе, ҷанг намехоҳе, ки дар ягон гап. Обновить кун, брато. Охи та дидагӣ ҳама найдай ку. Мара мезанам, марҳамат, бизананам, ака. Ни гап дар чия, ака? Хоб, ака, ман намедонам элош куҷо, ака. Ма гирифтагӣ нестам, ака. Ака, просто эфир ютуб кам дидаем, равгани туғри аст, 100%. 100% гап. Ака, инҷа ҳеҷ ка ҷанг намеомад. Мисол, инҷа лишний гапам гуфтан. Не, ман ягон гап нагуфтам шуку, ака. Баъд додарат мешавад, ту ҳама додар мегирӣ, бо мо гавн мезанӣ. Вай чуҷаи шайтонам ҳамун ҷа мега, ма як минут як гапа бугум. Гап заниш мемона, мега як минут тен гап занам. Як касалиро овард, ихела ухела, ман ёрдамшон кардам. И збор мекунад дар дуни имо, фаҳмидӣ? Ира як занак ням хеле як занака чизе гуфтагиам, фаҳмидӣ, чӣ кори кардагиам, занак як проблема мардака ба насилва туҳмат дора. Не, и гапо, гапо хеле невозможно. Ака, уже мада бромеса. Илтимос, як гап, ман роҳбари ҳамин ширкатам, номи ман Сабурай. Ака, ман лишний мефаҳмам, ҳамин чиро дар нисбати шумо бовар накардам. Ин мардак бовар намекунад, ки камера мегирӣ. Акаҷон. Не, ман ҳамира, ака, мехоҳам чиз кунам. Ман ягон мақсад надорам, ака. Э, ака. Шумо мегӣ, ки 90% ҳамун Далер намеояд. Хуб, ҳамашу мо баро мо тоҷикем, эло ғарм фарқ надорад. Мо тоҷикем. Кӣ масъулията ба гардан мегирад, ки ҳамин шаҳрванди мо, ҳам бачаи мо гуноҳ хато карда, айсари вай бахшиш паноҳ ба Худо, кӣ ба гардан мегирад? Тема ҳамка мемурад. Моро мафҳумот тамошо дорад. Ин моро тамом тоҷик. Ман мо бародар, ман касе ҳамин кор, гӯш ка, ака. Ина лишний, лишний, ака. Инаи бача барои Далер бахшиш намепурсад, иш намепурсад. Ҳамин кор бебахшиш намешавад, намешавад, ака. Бояд именно бахшиш боша ҳамҷода. Э, не, бахшиш ягон чӣ надорам, ака. Ман эҳтиёҷ, ака, ба бахшиш ҳеҷ кас надорам, ака. Э, не, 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 естественно, ака, не, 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 ака, 100% ман эҳтиёҷ ба бахшиш ҳеҷ кас надорам, ака. Гап дар сари ки Дар иҷа пешонда одам дорам. Бале, бале. Охи, ака, ози ман занг занам, ин ҷои хи току боз 100 каси дига меояд пиши ма. Ҳозир мо мақсад гапа тохира гӯш кун. Ҳозир ҳамин омадани мо Одам чин кина кисен, ҳай пушти ма 100 кас ме, ҳай пушти ма 200 кас. Э, реальный гапа гап занем. Гӯш кун. Ҳамин мо ягон гап намешавад. Не, ака, агар ҷанг бихоҳем, бе ман занг бизанам, биёянд, мардак бори гап занем. Хайра, фарёд ки дурунда биёянд, гап зананд. Чӣ да? Ранги ҳайвона, э? Реально. Мега ман гап занам, пушти ма 100 кас, уж мега пушти ма чанд кас. Э, По факту гап зане, не реальный кора гап занем. Бо урони медодя. Талангули. Бугушонги урони нестам. Аввал ки ягон ҳансӣ мо нисабирас гуфт, ки айрӯ бахши пирстава айрӯ як чорта ма гап занем. Як. Дуюмаш. Ҳами мо хун подтверждение дорем, ки подтверждать мекунем, ки ҳамо одам камтар маззаш нест. Нито гуфтагия. Прикинь, вая девона мебуроран ҳозир. Вая девона мебуроран ки Ма у қарқати худат мешинам, мехезам, ака. Худат прекрасно медонӣ. Ман уже медонам чӣ кор кунам. Ту пешаи эфир биромадан мара нагуфти ҳамин кора. Мара нагуфти ҳамин кора. Ту герой мебиромадӣ, на ин ки балабол. Ҳозир тура девона бировардасам, нагуфтесам, биё мегӯям ки бача девонае, маззаш нестай, нито гуфтай. Ин коре ки нависондагӣ, ман ира ҳал мекунем, ира ин кор ҳал мешавад. Ӯ одам бояд ҷавоб ган дар ин кор, на ин ки бубурой бугӯ ки ина ҳозир ту мебурой, мегӯӣ ки хо хай хеле набуд, хеле буд. Хиёл мекунӣ, фоида мекунад? Ту золима дастгирӣ мекунӣ. Ман уже медонам чӣ кор кунам дальше. Тов нате, просто леви тов нате. Биён, ака, ака Саид, розен камерада биён, ака. Биём кор. Ма намегирам, ака, ма намегирам камера. Ака, ма рӯи ма даҳи чиз ба худо. Ма валда шуморо нагардондам ба худо. Э, ака, ба худо эфир дар рӯи май, ака. Ма шуморо, ака, пурсидестам, агар иҷозат битен, ман мегардам. Ма, ака, харидестам. Э, ака, тамоми ягон чиз нест. Э, ака. Биами, ака, гап зана. Хоб, ака. О, фаҳмидам, брат, но роҳи ҳал чапана то додан нест, мефаҳмӣ? Рост бояд бести. Гапа гуфтӣ, бояд гапат рост ки ҳастай, дар рост бест, тов нате. То что ки коре ки айни замон ту гуфтаистӣ, ин мушкилие. Фикр кардан накун, ира чӣ хел бартараф кунӣ. А чапана кор кардан, ботил тарафи ботил гирифтан роҳи ҳал нест, братан. Ту чӣ мегуфтӣ? Ту мегуфтӣ ки ман мехоҳам миллата ҳифз кунам. Пас ҳамия ҳифз кардам. Просто ҳамун одам дар ҳамун ҷо гуфтае ки То интернет гум нашавам, бас накам. Реально, бародаро, ин шӯхӣ нест, ай корое шидеста, корое ки шумо дестем. Акам, нахезем ба сини мара, одам бесоиб нест. Не, шумо медонед ки неправильно, ай бо сини ма мехезен, ака. Я ами мардаке, ака. Всё, ака, инем қадар сухани шумо барои ма бас, ака, ам гапа гап заде, шумо худтон просто тимучесин кор, ака. Ма фаҳмидестам, ака. Ягон чиз намеброя. Ҳамиқа хоҳиш шид, ки номи наги, номи ҳар ҷора як димиш видео накард, дар чи ки видео на хайриш ама Не, ман надонам, ака, не, против намеоя, ака, чӣ гапи неку? Намеоя, ака. Не, ман наёфтам дигарон. Не, против, против яка просто ҳамиҷа намеояд, тамом. Хеле гапои ҳозир тошка заде ку, ҳозир заде. Те гапое ки фалон фалония када ҳама ҷо томад. И гапо накунӣ. Мо да фақат як чи дар кора. Мара гуфтагиан охир. Ту гапа гӯш намекунӣ. Тара мо да фақат як гап дар кора, як гап дар кора. Ки иним гап барои шумо ма ака на паняткаи хума мегӯям, агар неправ бошам, ини братан аста, ина ё аста мефаҳмам. Не, ман қабул. Як гап шумо да дар кора. Унун қаҳанси ма омадагия уҷада, уқа бародарои ма омадагия уҷада омадагия, ҳамо ҳама медонанд ки ҳамин далеле ки ҳанси мо ина бумегум бушнавам, ҳамо одам 90% соз нест. Вай не то Бин? Вай кадиме Девона эълонш кардан, прикинь? Вай мазаш нест. Мумкин кадиме давай гӯш пардага торпедаш кардагиам. Девона эълон кардан далера, прикинь? Ҳама ин гапоро фаҳмидест. Ман ҳансишум. Ина биё любой кас гап зана, ман ҳансишум. Ман инҷо омадам ки ҳамин кор мир нашава, риша шава, ягон Э бача. Ашмо их гап за, их гап за. Ини акай сабуршон нав қати шиносидум, ина нав мешиносумш, ман ҳар шуморо хушум мешавад акай бушум. Хушум мешавад. Ман инҷо Девона. Девона эълон кардан, ша барои худшона прав кардан. Сарфна вайрон накунӣ. Вай мазаш не. Офигеть просто. Ки братан, ман мефаҳмам ҳазор одам хита занг зеса, аккурат кеса, ба як вай кеса. Ман дар вақте ки ту магазини мара реклама кардӣ, як калимае ки нависи ки даҳшат ба метро марино, ҳазор бо зану очам нахӯракам, ҳамаи хитам, ҳамаи мара. Ҳамин хел буд. Ман ҳамин қадар панятка ман дар ютуб ки ана даҳшат Люблинора бинем, ба ҳамун зану очақро када. Ман хита гуфтам, мара злӣ шидам, гуфта ки саи и одамо мелақанд, мо омахтаи мун гуфтан мегиранд. Ҳамин гапи худат буд. О, ана ки ич кибрач иш ҳанси мо нисбати шумо, нисбати акаи Сабу гапи ноҳақ, гапи чики гап зад. Ҳозир духтар омад, ман гӯш кардам духтара. Духтар мегӯяд ки инҷа хеле гап шидагӣ нест. Духтароро ҳозир ман гӯш кардам. А то что ки ман ҳозир гуфтасам эфири ту рафтесай, пусть бура омада пофиг даже. На ки ҳамин гап шумо медонед ки тозаен шумо ҳозир. Нисбати ман, нисбат тоза мақсади мо барои чи? Нисбати ҳанси ма чизе гуфтагиай, дар ин мақсад шумо рафе ягон чи нест инҷада. Барои ки духтаро ман худам гӯш кардам. Чӣ гуфтанд духтаро? Барои ҳамин тема дар инҷа пӯшида. Серьёзно, одаме шура девона кардан. Девона эълонш кардан, оли дакуми девонагиш метан. Нахезем бас нумара, ҷо мехезем нака. Тамом, бас. Барои ҳамун гуфтем, акай додари, ай ҳаво гап назан. Тоже разбор гуфтӣ, худат медонӣ ки шумо хто акай Саид аки гап зестай, монда гап зад. Я дақа. Ай сабтал шавам ха гап, аймада гапа бисёр дӯст медорам. Баъди ман та гап зан. Ман гуфтесам, ҳозир ман баъди гӯшум, барои чӣ гуфтесам ки Прикинь, раз ки ҳамин мавзӯъ рӯи хест, ҳамин ҷои кор дар болои занои тоҷик зулм. Мақсади ман ҳамин ки ту мана риш мо қати хел бародарем. Фаромӯш нагирам. Болои зани тоҷик зулм, ба ҷои оне ки такрӯ кунанд, ки ҳақиқата ё не, ино ҳамаш худшона оправдат доранд. Э мардум, асоси мавзӯъ мавзӯъ гап. Бале, бале. Асоси мавзӯъ бояд асоси мавзӯъро гап занад. Иш гуфтесае ки ту мара даъват кардӣ, заданида, иш гуфтесае ки ту фалон, ту хита зур гуфтӣ, иш мегӯяд ту сини ма хестӣ. Мавзӯи асосӣ як тараф истодагия. Иш хиша прав гуфтесай, уш хиша прав гуфтесай, бечораи шоҳида, одамере ки мардӣ нишон дагии кора рӯ хезондагия, девонааш эълон кардан. Прикинь? Алло. Алло. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Дар эфирен шумо? Муҳаммад. Бале, медонам ки акай Муҳаммадсозӣ хубӣ? Шукр, раҳмат. Як чиза гуфтанием ки Эсем Шарипов барои чӣ ки ҳамин касе проблема дошта бошад, ниёзмандо меброянд, ё хоинш меброянд, ё девона. 6 моҳ шид ман хуни дил хӯрда зодам ай рӯи ино. Чӣ хел? То кай тоқат кунам? Хел ака, фаромӯш кардӣ Марияму Мадина? Биромадум? Фаҳмидам, фаҳмидам. Ман Мадина. Биромадам эфир, гуфтам ки акай Муҳаммад, мара сбор ку, шавҳарам да тирмаҳай, проблема дорум, мазам нестай, кӯмак не, акаҷон. Ман ҳамон ҷоам хатогӣ кардам, ки хатогим чӣ буда, ки гуфтам ки ва ё модератори лангари мара заблокировать карда, Бобоҷон 88 мара ҷавоб надод. Баъди и кор, акай Муҳаммад, чӣ коро сарм рух дод? И мара поставить кардан хоино қатӣ. Ман ҳозир ба кадом хотир биромадам, ки ҳамин бачара девона меган, ӯ девона нест. Ҳозир ӯ мара занг зад, мега ки апай Мадина, мара мега Ҷамшед Шарипов хоин мега, биромад да канал, мефаҳми? Ӯ телеграмша удалить кард, бурмад бечора. Барои чӣ ки кадаме ки биброя муроҷиат кунанд, сразу уно через хоино поставить мекунанд халқа. Барои чӣ? Медонам, охир ранги нами ҳолати ту ворӣ навози тира то ҳамин че назнак тагирондагиам ку мо ина мо то Ки Эстем Шарипов? Бахшишта, хе камтар грубо шид. Мақсади гапи ма ки охи агар одобна гап Эстем Шарипов, гӯш тонистан хапа бидоронан ку, ина хапи ку. Гӯш, не, Эстем Шарипов, ма медонӣ ба кадом хотир хабдам? Ба хотире ки вақте ки Бобоҷон 88 видео кард, мара гуфт ки биё ту видео кунем против хоино, ки тра дела мекунанд дар Тоҷикистон. Рафту видео кардем против хоино, видеора бурдан, хонагиҳои моро нишон додан, модар калони ман, ки падари ман ба таи 60 рафтагие дар давлат хизмат дорад. Ягон авлоди аҷдоди ман на террористай, на хоин. Хесан вақте кампира мебаранд, нишон метиҳанд, давлени мезанаш. 40 рӯз кашид, модар калони ман дунё гузашт, хонагии ма то ҳозир рақатим гап намезана. Ман Бобоҷона неми недавно занг задам, запись дорум, зораш кардам, видеоро удалить, ки мисол ту ӯ ҷуроатан, уно поябоҷоотан, ту наметарсӣ, барое ки ту даҳкунаи ӯ тараф мезанӣ, тараф мезанӣ. Ӯ кампиро қишлоқ метарсан. Эсем Шарипов, бандито меган, хоино, бечораҳо давлени зад ҳаму кампира. Ман ҳозир суратҳоша мепартом, не ки ӯро дар Ютуб наброр. И дар ҷоҳои қонун, Эсем Шарипов, мара меган гап назан қатиш, ӯ хоине, мефаҳмӣ? Ман набромадам дар алоқа қати ту, мара даже ба ту гуфтан ки набро, ки ӯ хоине. Ман хаб кардам ба кадом хотире ки ман наметарсам аз ягон кас. Ман медонам, ки шумо ягон чиз несте, ба хотири ҳақиқат мебро гап мезанӣ. Не ки Бобоҷон 88 эфир биро, ман қайта гап дорам. Ман Бобиева Мадина, ҷабрдидае ки Бобоҷон 88 мара ба Ҷамшеди кури хоин ва уно Ғайрузода Ҷовидон мара пастава кард, ки даҳани мара банда. Ба кадом хотир ки ман вая гуфтам, ки буҳи ги го мена. Бобоҷон 88 бибро, бо мегумад, ки ай к ина идофа бо мегумад. Ҳозир лицо қати ҳуем, ҳозир лицо қати дар коша гап мезанам. Бобоҷон, ту ай к ба тиғора фурмадӣ, як гадо бидӣ, омадӣ ай пишти муҳоҷиро соҳиби сум шидӣ, соҳиби бизнес шидӣ. Бо мегум инамита, валлоҳ қасаме ки Эсем Шарипов, ай хун пӯсту мегзарам, пони аризаи реалниш мекунам, пони ариза ай борои бобои лангарӣ, ай борои Бобоҷон 88. Охи нигоҳ кун, ман историята медонам. Як бор биромадӣ, ҳамин кор шидагӣ буд, биромадӣ, поставить кардан, биромадан, канали худшон бурдан, файрод кардан, накалини мондан, масхара кардан, ки қабдем овардем, ина қоил шида гуфта бурдан, никтод кардан, ака грубо мешава, никтод кардан. Ҳозир бо ҳамин корра нисбат мекунам, бо чӣ кор мекунӣ? Бикна идофа, валлоҳ қасама ки то падари миллата набром, агар Эсем Шарипов куну ман мегардам. Дигар кунлесакишу фоидаш надорад. Ба ёдат ҳастай, ма да навистӣ, ки файродум доранд, ки бихе биё, 10 000 да такси ай пули худат қарз карда рафтӣ? Бо мегум ки Бобоҷон 88, э кали шайтуни ҳарамхӯр, гӯш кун, ӯ мардака девона бироварди, мара девона намебирорӣ. Ман уже девона шидагим, ки зуҳуни мара бастагии шумо медонӣ. Ман наметарсам дига. Ҳозир чӣ кор мекунӣ, идофа ракаба? Бироя эфир, ҳозир ман доказать менем, смсҳоро мепартомад, ҳамаи видеоҳои записе ки ҳамин хоини Ҷамшеди банги кури девона қатӣ ӯ вай ёб ризан шай, фаҳмидӣ? Ӯ қатӣ поставить менан, соаташа сравнить ки ман партофта будумуд, ҳамун вақт партофтумуд. Ман медонам, ман просто худ гуфтӣ, ки пакаира бумон беста, барои он хотире ки метарсӣ, ака открыто ша бигем, бале, бародарон. Ки сар Шарипов хоина қатӣ вай гап назан, ки делат менем, мефаҳмӣ? Инами гапҳои бобоҷонам. Астағфируллоҳ. Акай Муҳаммад, ман мисол қарзӣ дорам, проблема дорам. Як хел паданалатш мега, ки даҳму комментариҳо, ки э и зана кайку раиси ноҳия аи метарсид, и хиёнат кард, худо задаш. Э паданалато, ҳамун паданалате ки ҳамин гапа менависа ку, ака Эсем, и дунё чархи гардуна, як рӯз шоҳӣ, як рӯз гадо. Ман ягон ҷиноят накардам, на дғарӣ кардам, на дузӣ, на ҳаромхӯрӣ, на ягон чиз. Любой кас проблема мушкили да мезана. И Аллоҳ бузурга, ирӯз немта меёрад, зурут мекунаву пага мере да пишти панҷара ку, ай панҷара нигоҳ мехунӣ. Э бобоҷон 88 қати лангари баса як баса. Мардума усу ба ҷанг даъват мене, иси қати хоино паставид мене, усу баса. Як секунд. Суроб, и одами бераҳа неста, и одам баромадагӣ буд канали ма. Бро доказать кардем бераҳаи ман худ 2 сол шид ҳамиҷа меҳнати ҳалол карам кампир дига мене, фаҳмидӣ? Як секунд. Видео кардагӣ буд ва дар ҳамон ҷо гуфтагӣ буд ки бобоҷон да кия бераҳа? Бро эфир бро доказать кина кардем. Эми кадме доказать кина ки ором ша, як секунд, ман ҳаминро фаҳмонам историяро. Баромадак ва дар бораи ҳамҷо гуфта ки мақсад бобоҷон да муроҷиат кардагӣ, коршо накарда, ман в общем инра видео кардам. Кор ба ҳамин дараҷае рафт ки ин одама як коре кардан ки нем хеле ба зону давида давида рафт, чӣ коре ки мехостанд кард. Дар канали ӯ баромадагӣ буд ҳамин одам, шумо дидагӣ будем ва бисёриятон ҳайрон мешудем ки чӣ ба бо ма дигари одама ҳеҷ нагуфтам, барои он хотире ки асли воқеаро ман медонистам. И одама заставить кардагӣ буданд ки бихеза давида давида чӣ коре ки мегуфтанд, и одам дар он вақт мекард. Баромад, историяро ҳамаро мада нақл кард. Ҳамун замон мо даже сабт кардем барномаро. Гуфт ки барои мабодо яке гуфт, агар ки болои сари ман ягон кор шид, ман ягон кор кардам, ба бубурор. Пака гуфт барои бехатарим набурор. Ҳозир ман намедонам ки чӣ гуна ғайрат гирифт ки и одам хаб то ҳам вақта хаб буд, ира хаб дуронда буданд. Тира ҳозир барои чи акай Муҳаммад, э марда ки саҳата девона бурдан, ӯ ғармӣ моҳа. Ягон кас вақте мана СМ Шарипов илтимос мара шурӯъ гӯш кун, бахшиш ки ман перебивать мекунам. Вақте мана хестан поставить кардан, ягон шермард ҷуръат накард защищать кунад. Не ки ман ами ма ба ҳами заним ин ами далера защищать мекунам ки валлоҳ қасамай далер рост мега. Ин ами Сайҷалол ҳамун духтараку лат кардагиай, суратош, видеоҳош, записош ҳастай. Ҳозир ман ҳамаро мепартом. Инора ман мақомоти Тоҷикистон мепартом, СМ Шарипов. Мақомоти Тоҷикистон мепартом. Ман ҳама инора мақомоти Тоҷикистон мепартом, мегӯм майлиш ина мара ба хоин поставить кардан. Хай уш чӣ? Рафтан ҳозир ӯ мардака девона бировардан. Ҳақиқата барои гап занӣ ё девонат мебаранд ё хоин, ин ё чӣ хелан? Бале. Ма алам ка акай Муҳаммад, акай Муҳаммад мара алам ман натонистам дига хидмат қапида, мефаҳмӣ? Ҳеҷ ка дух намена ки барои гап зана, барои ки ба ӯ сумият угрожать менам. Уна суратош ҳастан лангари чӣ хел мара угрожать кард. Э қанчук мега, э шулуха, э модарта фалон кунам, кӯдакта фалон кунам. Э мурд творе, э мурд творе. Мардак, ҷавонмардаки дар пеши дигар миллатҳо мардума шарманда кардӣ. Шарманда кардӣ, айб. Аз ҷош омадагӣ, агар имконият боша, бихоҳӣ ман ҳаму вақти ҳамун вақт ки лангули занг задагӣ буд, акта бимонам, агар ки пожалуйста, монам. Ман ҳама тамошобино бахшиш мепурсам ки камтар хеле ғазабӣ гап задам. Агар камтар ягон чизи нито гуфта бошам, ай тамошобино бахшиш мепурсам. Шуморо мара дарк кунед, мара не за что бировардан туҳмат кардам, пастава кардам, ман бобоҷона зора кардам ки якай бобоҷон удалить ки ҳамура, ман духта дорам. Майли ман паданарад, ман чизе ки ту мегӯӣ, шумо ҳамун хел не ки пага як кас дари хонаи мо кабзанӣ мерава, мурдау зиндаe мега бевачаи ту дар ютуб бурмад гуфт ки бобоҷон сешаву се рӯзу гапи зоитӣ. Не ки ман инёра реально дафъа ариза менем. Оли чӣ гуфт бобоҷон мара уҷа? Аш гуфт ки як секунд. Хоб, и ҳамун вақтҳое аста, ҳамин вақт мара намондагӣ буда ками духтар. Хоб, як бор як порчаро мемонам, гӯш кун, бифаҳм кадоме. Агар ки бо мегӯм, ман всегда мепурсам одамро, агар ки розӣ бошӣ, дальше мемонам, набошӣ бомон любой таша, бомон, бомон любой таша, уҷа ҳамин як соз ҳаста ё ки соз нестай? Чӣ қадамон ки? Овозои духтар нестай вақти запись кардан, ая тараф запись дега, овозои лангули аст. Ту вообще саломатӣ соз аста, ту худат проблема медозӣ, проблемата сари мо мекашӣ. Хелира бифаҳмем апа. Окей апа, дар даҳани зани нав эсемат ман бигом, ту куҷо ба ӯ шикоят мекунӣ? Дважды, трижды. Апа, ту ҳамун видеота нигаҳ кун, чӣ мусулмонӣ ту? Охир надорӣ чӣ қадгаметӣ апа? Чӣ қадгаметӣ? Корат нагирифтам, ба хотири Аллоҳ ҳечит нагуфтам. Мега ки бизай, чӣ хеле бизам? Биро ина бобоҷон 88. Ина бибро эфир гап занем. Ту худат лезит мекунӣ. Ту билад соҳиб доштай, мо соҳиб надорем. Камтарак мататш ки уҷа гапои хидмат овоз надорам. Беномус, шарманда, зани беҳаё, бимбир беномус. Ма ҳозир ту аз пишти як хоин паридестай, ҳозир ту аз пишти як хоин паридестай. Ҳозир ту худо хорат куна, худо хорат куна, ман туро гуфтам дар ҷое ман худам ай пеш биём чиз кунам, ту гуфтӣ дар кор нестӣ. Худованд ҷазгират куна бадбахти беномус. Шура ҳурмат намекунӣ, сарат мета бори лангари бобоҷон медозӣ. Худо лаънат куна, паданалади қағамам додӣ. Чӣ зани касофӣ? Э паданалад, ту видео кардестай мара. Парвардигор бар падари очат налад. Ту мара видео кардестай, чӣ э лаънати ҳаром. Ту мара видео дорӣ. Бар падарат налад. Ай хоин мера мепурсӣ. Ку биё ту дар иҷа мара ҷавоб бугӯ. Барои калимаи хоин ку иҷа биё мара ҷавоб бугӯ. Мебинем ки ай хоин. Саг бача, ай пай зиндагит биша ки лаб нигаҳи дуфар чӣ корат ме. Кстати, фаромӯш накард, он кас наомада боша, и қатъи зан гап задаистай. И звонок қатъи ман нест, қатъи метари гап намезанад, и қатъи зан гап задаистай. Қатъи нами духтаре ки дар эфир оёзӣ. Э саг, ай пай зиндагит биша, ман хобам дар ҷогам ту ғамам додестай. Саги ҳаром. И Фотима ҳайфи ҳамон номер ба мо вай комментҳои навиштагӣ, ҳайф ба ҳамон номер. А? Фотима ҳарчи навишта сода дар комментария мегӯм ҳайф ба ҳамон номер, дигар интерес на ки акаи Муҳаммад мада интерес на ки комментария чӣ мега. Ман ҳама ка гуфтанем ки ҳамин бобоҷон 88 қатъи лангари мара паставид кардан, қатъи хоино бировардан, зуҳун ва бастан, хуч ва сафед кардан. Бо чӣ мега бобоҷон? Ҳамуҷа мега ана дидӣ акои оригинала и хел ту хоино қатъи биромадӣ. Ман даже намедонистам ҳамуно хоинам ва Аллоҳ қасам занг зад, ай нӯи мақомотҳо гап зад. Не хай ма занг задагӣ гуфтагӣ мусо ҳамараву. Просто гап даи мерава ки одамкушан охи айрӯи ҳамин авлодои мо гуфти гапҳо чи давлени зад мурдост. Мегӯмш ки акай бобоҷон видеоро удалит ку. Иншоаллоҳ мегам ман оли суҳбат кунем яду иҷозат битиям баъд удалитш менем. Охи э кали худозада. Ӯ канали ту ҳайд, удалитш ки ту лангариам удалит куна, Эсем Шарипов видеои мара удалит кунам, ман дигар корту надорам, биром бирам кафо зиндагим. Ай бай барои лайк просмотр ту бобоҷон 88 мо муроҷиат ба тай биро эфир қатид гап занам. Барои чи видеора барои чи ки 10 бор бия бобоҷон 88 барои чи ки 10 бор занг задам зорат кардам ки видеора удалит ки медонӣ ки видео туҳмат ай, ту худат духтар дорӣ, худат мусулмонӣ, 10 бор шид хонаи худо мерай миёй. Ана ба хотири худованд удалитш ку. Ҳо гуфтӣ чува удалит накардӣ, бибро ба ану хотир эфир бурмадам. Баъд Ҷамшед Шарипови хоини кури бангии лаин. Ҳаму беваи очата як пила чой додарӣ набуд да вақташ. Бедашном. Не, ҳаму очаша як пила чой додагӣ нест, ҳаму хоини кури банги ҳаму Ҷамшед. Хиёлам очаша дашном кардиста будӣ. Не, не, не. Ҳамура мегӯм ки очаша як пила чой додагӣ нест, ҳаму Ҷамшеди кури хоин. Ақаллан мунуш даҳму гур ором хоб рава. Э паданалати хоини ватанфурӯши саго, инами саги ҷовиди сиёи лахчаи ғайрузодаи ҷовидони сияҳ. Паданалат мега ҷав коштӣ ҷав мегирӣ гуфти лангурӣ ку? Як секунд, бахши зиёд. Як секунд, мо довоз як ай гурӯҳи короче секретни як моменти зура қапидан. Хоб гӯш кунед. Фаҳмидестӣ? Яъне наомад ки дар эфир бачаҳои эфир будаги омад? Звук наомад ака, звуки телефонат наомад. Хоб, як секунд. Омад? Не. Ие? Ма гап зестам омадестай? Овозат нест, телефон нест. Э, шумо прикол мекунед? Шунавиден? Не. Не, ака, мардак гори наёмад. Ҳо, ира шунидем. Ҳо, ҳастай, ова ҳастай. Телеграмгиё шумо гӯшотон дига хелай. Фаҳмидем А, дар Телеграм запись намеяд. Далела чӣ кор кунем, бизаненаш мега. Ҳо, ҳама шунавид, всё. Далера. Шунавиден, ака? Мегӯма ки ин коро просто так нест. Далера чӣ кор кунем? Далела чӣ кор кунем, мега, дар оҷа фармона гӯш кардестиян. Бизаненаш мега. Не, хай дидӣ охи. Ма муроҷиати худро мегӯм, аки, акай Муҳаммад Шарипов. Ҳамиҷа ма муроҷиат дорум ба анами хоини миллат Ҷамшед Шарипови бангӣ. Лангули. Лангули хоини миллат. Бобоҷон 88 хоини миллат. Ӯ қатъи ҳамун ёброи заноту бироварде поставить карде. Уна ӯ як беваи занта бироварди ку лангули. Гурмат гуфт ки ма да бигалайкум. Бибро доказать ки ки и даф валлоҳ қасам ай хуни пӯсту мегзарам. Пони уже ҳамаи авлод ай маро гардонда айру гапҳои видеоҳои поставить ино. Пони ба падари миллатаку, пони письмо менависим дар радиои Озодӣ, дар тамоми ҷо. Агар кардаги ма да ҳақту накунам ку барои пастава. Может чанд касоро шумо тирма карагие бегуноҳ. Бо чӣ мега э хеле бобои қандам карда будам. Ман бобои қанд нестам ку, ман чӣ гуфтам? Ман чӣ гуфтам тира лангарӣ? Хуната бисӯза худованд. Ту лангарӣ агар номус дошта бошӣ, зани хита ҳуй карагӣ, зани кӯдак дар хиди калуга гишнаву ташна гашта сӯздай. Ту оилаи хита сарфароро мере бо мебро субҳоналлоҳ астағфируллоҳ алҳамдулиллоҳ га мезанӣ. Мусулмон бо ман тра ина таҳқир наменам. Биё бетаҳқир. Мусулмон бошӣ, ту мегӯӣ ман хизмат мекунам. Хизмат кунӣ, мусулмон бошӣ, чува духтари як одама ту меброрӣ мегӯӣ мошенникай, фоҳишаҳай, да бигалайфай. Биро доказать ку. Ту фикр менӣ ки паспорти гражданӣ дорӣ, мисол долга мекашӣ. Ҳар як миллионероиш будан ки гражданӣ будан, ба як алиё қатӣ бирафтанд. Трам ки бошӣ, иншоалло мебаранад ватан, ӯ ҷавоб мегӯ и корора. Бас ай, то кая моро шарманда мекунӣ? То кая? Мара ҳеҷ кас защищать накард, акай Муҳаммад, ҳеҷ кас защищатам накард. Касера занг задам ай ку, ҳамаи ҳамон одам мара чор мекард, не ки худованд ҳаст. Мақомот ҳаст, ай ман намурдам. Ҳамаи чизо ҳаст ака записо. Ма даст кашидагӣ набудам, не ки худат намондӣ мара. Ма гуфтамад ки акай Муҳаммад, ту мара бифаҳм ки мақсад як ситуатсияем ки меган ки вай хоин ай, ҳозир ина ба вай поставитам каран, бо худ таи хел меган, хан дидӣ гуфтӣ хай агар битарсӣ майли, гуфтам ба ки ака наметарсам, хай на хонагиёмон да мурда шидагиай. Ҳамин мардум мусулмон ҳастанд, мисол ҳақорат менан дар комментария, ҳамин ягон кас хича дар ҷои ма представить куна ки биброй, гуноҳам чӣ буд Эсем Шарипов? Биромадам гуфтам ки кӯмакам кунед. Бале. Чӣ кор кард? Ҷамшед Шарипов, лаънат ба ту, лаънат ба музоянда. Як секунд, аз ҳама да чизаш ҳамиае ки вақте ки ҳамин одам баромад, ҳамин буд муроҷиат кард ба Раҳим, Раҳими Ғармӣ. Ва вақт хестан ира масхара кардан ки як шермардои тоҷика биромада дар корҳои худшон хуш карда номи ӯра, сурати ӯра монда. Як бор бародар нигоҳ кунем ки як чанд рӯз пеш, албатта ки кори хайра, кори хайр да ма ҳам заем, ҳар ҳафта дар канали ма кори хайр мебароя, лекин ҳамун одам ма видео карданда муроҷиат ба Раҳими Ғармӣ буд. Ҳамира чӣ гуна мефаҳмем ки вақте ки як ниёзманд мебарояд дар канали ма муроҷиат мекунад, вая масхара мекунад, вая мегӯянд ки биромада номи як марди дигара гирифтай, як марди бо обрӯра дар як кори хайр ира масхара мекунанд, худшон ҳамин корро мекунанд. Ҳамира чӣ хел мефаҳмед шумо, мардуми Ютуб, як бор ҷавоб диҳед. Ҳамин кор нисбати шумо шидаги буд, ба ёд дорем. Акай Муҳаммад, бахшиш ки мақсад чӣ мекунам ки ако апое ки дар комментария менависе, мақсад ки дар мақомот, охи дар мақомот ман муроҷиат кардам, дар мақомот муроҷиат кардам, хонагии мо делара қатъ кардам, ба хотире гуфтан дар кор нестай, шармандамона ку, дар Ютуб биё басш ку, гирифтан поставить кардан, гуфтан ҳамун бас ай набарам бикшанад. Мо айдисму чӣ меояд, гуфтам фикри ҳамун духтарак та намекунӣ, не ки ҷоеш омад ки хес лангари мара, духтари ширхири мара ҳақорат кард, хай яки ҷой чӣ нест, аве духтари хича ҳақорат мекардай ку, уна ҳаст ай записош. Ман ҳамиқа мегӯм, таҳқир наменам, акай Муҳаммад, бахшиш ки бисёр гап задам, ай тамошобинон бахшиш, мара бифаҳме, ман ҳамиқа гуноҳ кардам ки биромадам кӯмак пурсидам, чӣ кӯмак пурсидам, гуфтам ки хай шавҳарам дар тирма ғалтид, ҳами хеле проблемае, мара кӯмак кунед. А ино мара гирифтан чӣ кор карданд? Агар Наброй, инами Бобоҷон 88 мара занг зад, гуфт ки агар эфири лангари наброй, бахшиш напурсӣ, ҳозир лангари суратҳои тарат меброра, даоҷа видеот мекуна. Гуфтам ки наброраш мебром, бахшиш мепурсам, ба хотире ки хунагиҳо нафаҳманд. Эсем Шарипов, хунагиҳо мо намедонистанд ки ма бурмадам талбидам, мефаҳмӣ? Ҳамида дуруст бифаҳма камра. Ба худо қасам, вақте зангм задан, гуфтам ки ариза короче омадагие ба ҳамун ноҳияи Рашта, мақсад дар ҳамун калуно қатъи печат задагӣ ва имзоошо қатъи омада. Чӣ кор шид, чӣ гапай тенҷа? Гуфтам ки ҳамхели кор чува, гуфт блогериҳо хеле кардем. Гуфтам ман кӯмак пурсидам, дар ҳамунҷа гуфтам ки баиш мара блок кара, идгаиш мега буйги го мене худаш фаромӯш кард ки айкӯ ба тиғора хамида. И реальный бо мегум Бобоҷон 88, марҳамат, ба тиғора и тараф гузаре, ба эфир ку доказать ку, доказать ку, доказать ки ман чӣ тӯҳмат кардам тра, и бибром тра доказать кунам ки ту чӣ хел мана ба Ҷамшед Шарипов поставить кардӣ. Баъди ҳамун гап дар телефони ман смс меояд ки 200 000, короче, чӣ мекунӣ, мепартой, напартой, видео дар эфир мебура. Гуфтам бирореш, ман 24 000 сбор ҷамъ шида, гуфтам, гуфта будам дакаи Муҳаммад. Не ки раҳмат ба ҳамон одамое ки баъди сбор ам, шерои нари Кулоб, одамои Ванҷ, акоҳо, баъди сбор ам ки буд, занг задам ба худо, одамое ки мара бовар карданд, подписчик ҳои акаи Эсем Шарипов, баъзе братишка ҳо, бародарое ҳаст ки бовар карданд, то ҳамин буданд ки апаи Марьям, ака ӯ ном дар чи Ютуб Марьям буд, гуфтанд ки Мадина, мисол, боварат мекунем. Ҳаст ҳамин одамои подписчик ҳои активный ки 24 соат медонанд ки ман кампир нигаҳ мекунам. Ай аки, акай Муҳаммад, агар ман бераҳа гард мебудам, агар ман дар Бигалайф мебудам, ман намебурмадам биталбам. Пускай ман биталбам, бераҳагӣ накунам, ба хотири ман фарзанд дорам. Як дуюмаш ки ман 10 сол зани генерал будам, ман ирӯз мехезам хидмат ба як пуста ки инами кифр омадагӣ Бобоҷон 88, ман ягон кор менам. И пастава буд, и барои оври ӯ генерала резондан ай ҷониби хоинои Европа, ай хоини не Бобоҷон 88, не ки зани ҳами Бобоҷона. Ба фикрам ки ҳама одамои генерал худ чоли чӣ мекунанд, и обрӯи ӯ мардака резондан, аю обрӯи падари мана Эсем Шарипов уже наметавонад дига хаб карад. Илтимос, мара бифаҳм. Як кам тарак ма тара пауза мекунам, чтобы ором шава, ба хотири оне ки одам дар намеша, ака. Як секунд, як кам таваққуф кун. Одам дар вақти саргармӣ гаперо метавонад бизанад, ки баъдан аз ӯ Хато намекунам, ман хато намекунам, ида хато намекунам. Ки биё камтар отвлекать кунем, бародарои, касе ки дар ҳамин кори амирӯзашидагӣ лангулиро бойдодагӣ ҳисоб кардагия, бизанед лайкҳоро, ман як бор бинем шуморатона. Ку чанд кас ай ақли солим доштагӣ, аллакай фаҳмидагӣ, дарк кардагӣ? Муҳаммад, ман 100% фаҳмидастум, чӣ мегӯм. Хай, нигоҳ кун. Ё ки марам девона меброрӣ? Не, нигоҳ кун, ки мақсад вақте одам асабӣ мешава, сар гарм ки мешава, метавонад чизҳоеро бигӯ ки Не, барои чӣ ки мара, барои чӣ ки мара ҷосуси амният бировардан, барои чӣ ки мара тӯҳмат карданд ки ман дар коркуни амниятам, ки ман ягон мақомот кунӣ, барое ки хаб кунӣ. Инош оли гӯш кун, инош задан, оли гӯш кун, акай Муҳаммада, то ахирак ол серано видео мекунам дар ин бора. Инош задан ки хоинае ки барои даҳанма бандан, а хоино барои худ васфет кардан, уже шарманда шидан у паданаратош ва ёш мара бировардан ки мақсад чия, ҷосуси ну калуно, ки валлоҳ қасам, ам акорам намешиносам, э я одами худое месем Шарипу, ба ҳеҷ ка кор надорум, мефаҳмӣ? Хай, мушкилӣ шид, проблема шид, кор кардам, алҳамдулиллоҳ, проблемаи худ ман худам ҳал дорум. Агар ман ҷосуси амният мебудам, барои чӣ кумитаи амният агар мана ёрдам намена? Бар падари бобот наълат, Бобоҷон 88, бар падари бобоят наълат, э Ҷамшеди кури хоин, лангари паданалати безод, бироед доказать кне хунасӯхтаҳо ки чӣ хел ба хоино поставить кари. Айрӯ шумо қалбемдан баран тирмам кунанд, то ҳозира гуфтааст ҷанам ки биёй маҳкамаш менем мана. Ваалайкум ассалом. Коре ки, кореро ки ман бояд мисол мекунам, ман ин корро кардаистам, братан. Ай чизе ки ту ай ман гуфтесаи, мисол, ҳаст ай чизое ки уш ай тарафи ман вобастагӣ намекунам, медонӣ? Бобоҷон 88, бубуро. Мақсади гап ки ҳама чӣ, ҳама чӣ ошкорае, ҳама чӣ реальный е, ҳама чӣ дар назди мардумае, ҳама чӣ дига далилу факт дига дар кор нест, ҳама чӣ ҳама ҷода ҳаст, ҳама открыто, ҳама чиро дидестин. И Исоқов Аюб юрист, ака Исоқов, ки Аюбшо Мегӯй ки хоино қатъи мубориза мебарам. Ина марҳамат, хоино дар пешет. Аввал айми лангари бобоҷон сар кӯ. Мегӯй ояндаи миллати мо тра дастгирӣ мекунем. Барои чӣ намебирои модарои тоҷика защищать кунӣ, ки мебироян, суратошро мемонанд, мегаи сепичка динеха, ине тари мошин дорӣ, ине хеле гов гусала дорӣ, ё ки вай бовош коргарай, фалон авлоди мара мега ки фалон авлоди да садавод миллионерай. Причём тут авлоди ман? Бурмадим, кӯмак пурсидим. Як бо як чизи дигара қайд карданем ки, акай Муҳаммад, ки ма чашми мардума айҳӯй кардана имрӯз ба пага дар ҳамин ҷои калая хелеш пок зая чашми калон мешавад. Я бача, куҷо дига? Ҳамаи чи дар рӯи рост, ҳамаи чи дар рӯи обай, итак-итак ҳама ҳама чи маълумай. Одаме ки дар ин қадар чи, агар ки ӯ сафеда сияҳ бига, сияҳ, сафед бига, дига акалакай. А кстати, телеграми канали ма бидорем, вип канал, дар уҷа ма ози выпуск ҳо рафтестай барои именно ана ҳамин хеле кор. Барои чӣ хотир одам ҳақ ҳай ботил фарқ карда наметавонад, чӣ гап мешавад сари одам? Бидорем дар уҷа, магарим уҷа ёрдам бута, агар чунин одамоеро ки ҳоло ҳам нафаҳмида бошанд. Акай Муҳаммад. Бале. Барои чӣ ки инами чандта блогеро чиркак буромадан, ҳамун видеои мара гирифтан, хайпават кардан, мондан. Мисол, ҳами ки Исоқов Аюб, мисол, зидди ҳами мухолифо мебарад. Барои чӣ ки Исоқов Аюб, медонам, тамошо мекунӣ, бародари азиз, худмам эфирота тамошо мекунем. Барои чӣ ҳами чораи ҳаминора намебинӣ, медунӣ ё ки даҳани худтан бастагӣ нака? Я бор ай сар бугӯ, ҷама параллел набо навистесан. Ай сар бугапта. Мегум ки ҳами Исоқов Аюб, инами юрист, каналаш ояндаи миллат мондагӣ ай, ҳамун мардака мехезан, издеваться мекунанд. Ӯ ака реальный гап мезана, зидди мухолифо, зидди хоинои миллат, зидди ҳаромхӯро, зидди конкурсбозо. Барои чӣ ки Исоқов Аюб юрист, мо ҳамчун муҳоҷир муроҷиат ба шумо. Барои чӣ ки инами ине худат шаҳрвандиёи Россияра, мисол, масъалаошро мебинӣ. Барои чи бобоҷон 88-та қатъи лангарӣ, уна ба ном шӯҳрат гуфтагӣ чуҷаҳа ки ноята мега ку фарз карам ҷора хай намефорам гап бесоз бизанам. Барои чӣ бурмадан тӯҳмат каран, защищать намекунӣ ина хоино да пешит? Барои чӣ ки хиёл кардам, савол дама давай буд. Не, и да Аюб буд, ба хотире ки азор раҳмат бурмада. Салому алейкум, сайрат мебардоштед, ҳаматон алейкум. Сем Шарипов, ами 4 соат шудам эфирои шуморо тамошо кардам, ураб навиштед. Шукри Худо, овозом месаст? Бале, бале, шунавидистем. Ами агарам мумкин бошад, модар хотя 2 минута гап занам. Хоб, майли. Модари азиз, модари азиз, илтимос мекунам, тра қариб ам видеое ки буромад, ман шуморо кофтесам. Ман дар канали ҳастам ака, ба номи Шамшод, аввай маем. Бачи, ман наменависам, ман ватсап дорам. Апа, модар, илтимос мекунам. Охи, акаҷон. Нами Сем Шариф, ман чира тамошо кардам, апаҷон, бахшиш зиёд, ами видеое ки мо бовар кардам, ман айҷои кор тозира набаромадам, ман эфири ӯро тамошо кардам, эфири Сем Шарифа тамошо кардам. Ман насиб боша, рӯзи 26 меравам, ҳамун склад меравам, ман мехоҳам кори худма кунам. Модарҷон, мара илтимос мекунам, шумо мада дар коре, мада занг бизанӣ, ман интизор ҳастам, илтимостон мекунам. Албатта, занг дар коре, модар. Албатта, занг мезанам. Ки акай Аюб, вақте ки бурмадам, амиҷа кӯмак пурсидим, мақсад чӣ буд ки барои аму шавҳарам дар тюрьма буд, кӯмак пурсидим, ино мара подставить карам ба хоинои. Ҳамаи видеои шумо дастмада ҳастай, модар, флеш, отдельно флеш ҳастай, ҳамаи шуд иҷа. Ма қунҷкани бисёри баъд дидесан, ма дорум, просто мада як алоқа. Ба як чи дига, акай Аюб, ма хеле мақсад ана ин одамда дар рафти кориш ҳамин қадар коро шуда ки подставной одам бисёр баромадагия. Ҳозир метарсанд. Мара подстава карагия, нафар Аюб, мефаҳмӣ? Метарсанд, намедонанд ки ки қатъи. Лаънат ба Ҷамшеди хоини сак, лаънат ба Ҷовидон Ғайрзодаи. Ино метарсанд ки намедонанд ки уно қатъи ки робита дорад. Мега мумкин ае ки мисол ба як кас муроҷиат мекунем, бизанад ки ӯ қатъи лангулишон як бошанд, дар пушти экран бизананд шав. Одамо дигар метарсанд, намедонанд куҷо муроҷиат кунанд. Не, хеш дега ҳолат дар ин момент, мефаҳмӣ? Шариф, на самом деле бисёр чора инҷо ман дидесам, бовар кунед, ами навам 3 соат эфира иҷа чӣ қадар номардӣ дидесам, ман чӣ қадар номардӣ дидесам, мефаҳмӣ, Сем Шариф? Ина дар назди чашми то дидӣ ки одам ира хоҳем бугӯ, ура хоҳем бугӯ, ира хоҳем бугӯ. Ку факт далел кира ман хоҳем бугӯ. Бировардан дар пеш чашм дидӣ. Рӯзи 26-ум, ман 26-ум ман мехоҳам кор кунам. Анами модарам, бовар кунед накунед, ман қариб айнаму видео ман ира кофтесамаш, мефаҳмед? Ака Аюбшо, ай тарса ба хлеб намерем, бовар Э, чӣ метарсӣ? Ту бесоҳиб нестӣ, ту давлат дорӣ, модарҷон. Модар, ман чӣ қадар кор кардам, ман шумо ба ҳама буромадам. Ман Сем Шарифа ба гузаи худ алоқа да намебуд, просто надорум номери телефони, тари нестем да. Ҳозир дар ватсапат менависам, ака Аюбшо, падари ма ки Мешиносам, дапа ки ҳастӣ, чӣ ҳастӣ, мешиносам. Просто як бор қатима алоқа бубро. Сем Шарифа обрӯи ҳавоёра резундан, да, мефаҳми, ака Аюб, обрӯи мардакҳои ба обрӯа резундан, мардакҳое ки хизмати ватана карасодианд. Инами хоини миллат, э лаънат ба ту, Ҷамшеди саг, аму беваи очата яку этия пёла чой нахӯрда мемони ки ам беваи очата яку дар қабр пенҷ ховра ва ҳами Тоҷикистон бирам қабри очата меканим ки паданараки саги Ҷамшед. Модар, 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 ман мехоҳам қонунӣ кор кунам. Чӣ хеле ки имрӯз гап шидаги ҷа, ман мехоҳам неми хима кор кунам қонунӣ. Ну, илтимос, ман аз алоқа бубурем, ман бирам ба ҷома бирасам. Майлаш, апаҷон, ман ҳами Сем Шарифа дуромадам, бисак задестам ки ба худ хом буд, ки ҳами апа ман ёфтум, ёфтум, чӣ қадар ман хирсанд ҳастам. Илтимос мекунам, ман да як бор алоқа бубуро, илтимос. Акай Аюбшо, ба худо қасам, одамои наздик наздике ки дар мақомотам будан, занг шуд задум, мана блок кардам барои ҳамин корти. Бовар мекунӣ, фикр кардам ки уже ман хоинам. Мара занг зад, охи, модарҷон, мара занг зад, охи, ман мегӯям Сем Шариф хоин, охи, бефакт далел, охи, ман наметавонам гуфта. Касе гуфта мегира, пуст хушон факт далел хеле гап зан. Модар, ту мана дар кор ҳастӣ, мада дар кор ҳастӣ, ту гира нак, модар. Як тайгашан гира кабад, лицоша шон додам, ман намебахшам. Ман промагим ки ҳеҷ кас ҳақ надора ягон негодяй ки модари тоҷика пас бизанад. Ман ягон кас наметарсам. Видеоҳоро тамошо кардем, алиф, медонам ки тамошо кардем. Бобоҷон 88 занг зад, гуфт ки хе биё против Ҷамшед видео кунем, ки агар накунӣ делат Ман мекунанд. 23 гига, 23 гига ман скачать кардаги ҳастам ай Сем Шариф, ай тамомам чиё шумо ба ӯ лаънатиё ки ай ватан берун аст, таюбка Европа ман гап задам, ҳамаи ӯро ман диск кардаги гирифтагиам. Модар, ман кор мекунам, модарҷон, ба Фикр хотири кардан оромии ки миллат. Акай Аюб, Айсем Шарипов фикр кардан ки мисол ман қиз бор кардам, картаи мада миллион гузаштагие ки мехоҳем мо мо хоиноро суметим ки видео мара наброрам, бимре ба урусту бо пулкоркунӣ буд. Модар, ман як 13 савол дорам худата, илтимос мекунам, ба ҳамин делаи ман буд мешавад. Ман мехоҳам як ҷо пешниҳод кунем. Илтимос мекунам, ҳамин қатима қонунӣ гап зад, илтимос мекунам, модарҷон. 13 савол, акай, 13 савол. Акай Ай қонун Аюб, берун намебурем, ай модарҷон. қонун берун Касе не. чӣ кор кард, накард, аммо ман савол метавонам, мегӯям, ман ҳамҷара ё минус ё плюс мекунам, ба ман даш кор мекунам. Майлаш, модар, ту бесоҳиб нестӣ, модарҷон, ту ватан дорӣ, майлаш. Ҳозир Мо ғам ҳамун кунам дастгоҳи медиҳем. лангария ман партом, чӣ гапҳо мара гуфтагия. Апаҷон, ҳамаш мада ҳаст, ман ҳамин ҳамаро тамошо мекунам. Ха, чизи дори парту, мада просто як 13 саволат мехоҳам ихта бутам. Майлаш, апа. Ман як юрист, ман як адвокати шумо, ман 13 савол дорум худата, илтимос. Мара акай Аюб, мара барои чи алам кард ки барои чи як бор Аюб нахест ки бига чо зани тоҷик айта мекуне? То ҳамин рӯза ку мегуфтум, чува ки Аюб дигар чиз боша гап мезанаву видео хоино бу чува набурмад, чӣ кунем, может, ай бобоҷон Эй тарсид. модарҷон, эй модарҷон, бовар кун, ман ҳазору ҳазору пушти панҷара да уси бинаш ҳар рӯз ҳар чи ки. Модарҷон, ман мехоҳам ки хати шумо дар шабакаҳои иҷтимоӣ гап назанам, барои иҷода камтар безеб аст, модар, мефаҳмед? Ман мехоҳам ки шумо дар озодӣ бошед, ман мехоҳам ки бисёр гапҳо просто так ҷакидагианд, модарҷон, ман Акай намехоҳам, Аюб, бале. Майлиш, ман ҳамаи чизо, ҳамаи факти далеле ки чӣ хел Ҷамшед Шарипов мара занг зад, чӣ хел айнуми мақомот гап Ман зад, ҳамаи чизо ҳастанд. Ҷамшеда запись кардаги барои шумо, модар, намедонам ки ман худ чӣ кор мекунам. Ман Ҷамшеда занг задаги, запись кардаги ҳастам, модар, ман бисёр чизо дорам ба чизи шумо. Байнтон да ворид мешавам, бисёр гапотон такрор шудистай. Чӣ хеле ира агар отдельно обсудить кунен, агар ягон чизе боша ки маҳз бояд дар эфир гуфта шавад, пас гап занен. Ада агар ки ин масъало боша, хуб нестае ки ба фикри ма ки шахсӣ. Ман ҳар Бале, шумо ман ҳамчун розӣ, блогер ман шумо хоҳиш розӣ, дорам. ғамтон наметавон. Одамое ки навиштаестен, зинда бошен. Барои чӣ Модарҷон. бобоҷон 88-а даъват намекунед дар эфир? Барои чӣ? Барои чӣ лангария даъват намекунед? Вай намеоянд. Сем дар Шарипов, эфири худаш. Сай хати модар гап занем. Дар эфири худаш дар назар дорад, дар эфири худ чи ба даъватшон намекунед? Ох, бе ман Сем Шарипов, ман мехоҳам ки корма буд кунам хушвақ. Кор Ман қонунӣ мехоҳам. Иҷа камтар как вазъияте, модар, да вазъият безеб аст, мефаҳмед? Хуб. Ман Ман мехоҳам қонунӣ ма корма бибинам, агар дар корша эфира мекунем, ягон чи проблема нест, ман мехоҳам қонунӣ бибинам. Акай Муҳаммад, акай ки акай Аюбшо, ман намехоҳам ки дигар дар шабакаҳои иҷтимоӣ бубурам. Ман қонунӣ кор мебарам, чӣ хеле ки дар кор. Ман розӣ, ман розӣ. Пушти экран кор. Бале, бале. Зинда бошен, зинда бошен. Хоб, саломат. Дидор, зинда бошен. Апай ждать мекунам. Хоб, майлиша. Далера звукша Кира? Далер Холов. Далер Холов аку будро бечора девонаш бировардани ҳамшари мара. Э Далер, ягон одам мара защищать накард, ман бо мегум ки нами ҳамчун мардра защищать мекунам ки ҳишёри 200% ҳишёри аймада ти ҳишёри бироҷа. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату, бародар. Иҷоз сухан дар бораи чӣ меравад? Ин неожиданно шид якумаш, дуюмаш ки ҳамун духтараке ки агар худат қачиш гап задагӣ, ӯ духтара дига хона бурда буданд, ӯ духтар гиря кард. Ҳолати маро бифаҳмед, агар як гап мешид, ман ба 21 ҷавоб мегуфтам. Мо тура мефаҳмем, фақат ман қадара гуфтаистам ки ғайр гап наза ки и бембезе бай. Мо тура мефаҳмем ки ту дар фишор қарор дорӣ. Ӯ духтароро гуфтан самозащита аст. Дидӣ ки духтароро дар куҷо қабиланд? Мара девона бировардан як. Хай надидӣ. Духтароро бировардан ака. Уҷа мара хай ки ман намедонам, бо но Ҷамшед ай группа чи навис, ябора сарам вайрон шид. Ису охи акаҷон. Охи ино кораем бобоҷон 88 ай айлангари бо. Ана ҳами кор дар сари ҳами омадагӣ буд, ҳами ҳолат буд. Ана ҳаму Ҷамшед нависондагша, баъдан ки бобоҷон гирифт ират поставит кард ки гӯё ки қати хоино контакт дора. И приёми ҳами приёме ки дар сари и кардан, ҳамира дар сари ту кардан. Ман тура гуфтагӣ будам ки ино мекунанд ё ба зурӣ, ё ба зорӣ, ё ба зар. Просто ман дар алоқа кардан дар кор буд ки брат инам хеле замок кардесиян, чӣ кор кунем? Акай СМ Шарипов, ҳозир ба кадом хотир биромадам ку дигар тоқат карда натонистам ки уже Ҷамшеди хоина уже пайваст кардан дар телеграм и биромад, мегум ки акай Далер огиҷо шиди намебро эфир мақсад бибро, агар не ки зангм задан мега ине нигаҳ ки Ҷамшед зангм зад ку дигар ман натонистам тоқат карда, гуфтам ҳамин ҳолат дар сари ман биромад, бе ман худам биром гап занам. Хоб, мо калта калта гап зо. Охи як ҳастам гап раса. Ана, короче, акай ҷая гап. Гап ҷамъ кардам, охи дилим пура дил мекафа акай Муҳаммад, дарма бастия. Не, масалан ду ҷумла гап за, бо ду ҷумлаи гап занам. Ҳозир акаҷон вазъият ҳамин хешид ки ман аждад надоштам ки ин номардо духтароро медизанд, мехапанд, дигар ҷо мебаранд. Як чиз на самом деле ҳамин хешид. Ҳозир агар ки мо ира медонистем ин кора мекунанд ё. Акаҷон бояд та ҳамҷо мара мегуфтӣ ки ман хоҳарако ягон ҷои бесапас мебурдум ки мисоли хе гап намешид, мисол ма гап зада метавонистам. Ман медонистам ки ягон роҳ мекунанд ё мехаранд ё таҳдидшон мекунанд, но именно штобе ки реально медизданд, иша ман намедонистам охи. Ин дараҷаша. Медонистам як кор не як кор мекунанд ва бояд дошта бошӣ ту мара занг задӣ гуфтӣ ки таҳдид кардесиян, магар ин бихезам пешон равам. Амма дилам пур шид ки ту уже дар пешонӣ. Не, ака ман биромам, рости гап мара занг задан ки набро. Ман бо ҳамин такси заказ мекунам, она шобара намехапаш. Гуфтам акай Далер ки набро, ки ранги худам мекунанд, мара инам бобоҷон 88 гу ки биё. Барои ма биромадан хоҳарҷон, ма ҳам қад сухан мекунам, барои нар барои қурбонӣ, яъне ки то что духтара дизидан, духтара угрожать кардан, духтара гиря кард. Ма дар ин ҳолат ма хма полни худ гум кардагим. Ям правильно касе чанд одам гӯш кардисай, ма я рӯи мардакӣ мегӯм, просто дар ҳамин ҳолат ма хма полни худ гум кардагим. Фаҳмидесен одамое ки дар эфирен, фаҳмидесен ак чӣ гап рафтесай? Бимонен як бор лайкотон, ма бинам кадом сартон, кадомотон саротон реально живоя, як бор ма бинам ҳамин шуморатон ҳисоб кунам. Ина ман гап мезанам, агар ман ба девона монам бошум, бигӯем ки ту девонаи девонавор сухан мекунӣ. Ман девона нагуфтан, дар баъди эфир девона делон кардан. Хай, ака, акаҷон, ҳозир ин ҳами худат ба ҷои ман мебироӣ, як зани тоҷик мисол мудофиа мекунӣ, гап мезанӣ, ҳам духтарам медзан, ту дар ҳамон ҳолат чӣ гуна мешавӣ? Ин овози ҳамин савола дар комментар нависондан ки хай чӣ ба зад незадӣ, ин овози гуфтак, брат. Ин овози гуфтак чӣ ба? Тарсондан шохи бечорара. Мара натарсондан, ман ҳеч ка наметарсам ғазаллои пок. Савол ҳамон бародареда ки мебирои дифоъ ая модари тоҷик мекунанд, духтари тоҷикам медизанд. Ҳамон ҳолата чӣ кор мекунем? Ҳамон ҳолата чӣ кор мекунем? Ман ба 21 бояд ҷавоб гум, ӯ одам ман гуфтам ман защитат мекунам, не ки ман аждад надоштам ин кори хе мешавад. Ман то ин дараҷа номард будани мард бачара ман намедонистам. Просто тап тап занед. Як минут буд, магарам боло. О, фаҳмидам. О, комментҳо қатӣ. Бобоҷон, 88 ку, биё бибро, вая дена бироварде, мара хоин бировардӣ ку, биро гап зан. Хоини миллат ты худати, ватанфурӯш, сетарафа назан. Инҷа ҳами як гапай, ака, ҳами як гапай, ҳаминҷа як гапай. Ман ягон қасами ваёро бовар намекунам. Чӣ ба худо қасам мехӯрам, чӣ ман и ба фикрам, ки и қасаму барои ӯ бозичае. Мебуроран акай Сабура, мебуроран инҷа акай Сабура, ки ҳамун духтара именои чӣ хел задан. Инаи хоҳарак ҳама шоҳидай, гӯш кардагай, ки чанд занак гап задагай, чӣ хел задагишам. Хоб, заданаш ҳамун духтара. Бояд саҳри ман мерафтам, ака, меовардам мардак ори ба пеши хидма. Хоб, духтара задан, маиб кардан, фиридан. Чӯба ки ягон кас намебурад гап занад. Суратҳо ҳаст, чӣ хел духтара задан, ака, чӣ хел духтарак рафт барои паспортш гап зад, чӣ хел пошёл нахуй, иди нахуйш кардан, ай дар сирш кардан. Ин ҳамаш аст. Сайҷалол қати ма худам именои гап задагим: «Ака, барои чӣ кора кардӣ?» Қасамш додум, қасам нахӯрд. Духтара дар таво зад, ки пиздец. Духтар дар ҳолати ина ҳолатша ма шумо дар роҳӣ кардагим. Бояд ман ҳамрӯз мерафтам, духтарам мегирифтам, меовардам. На самом деле ман сухан накардагим, ман сухан бар намегардам. Ман бояд ба ҳам хоҳарам мегирифтам, меовардам. Хоҳара натури Сайҷалол ҳами хел задагие, ки уҷа ҳама шоҳиданд, ҳамаҳо шоҳиданд. Агар ба шарте ки мана бовар намекунен, ина одам дошта, одами мақомот, агар видеошонро удалить накунанд, мегӯянд, ки бо ҳаст. Ҳамин рӯз як бародари дига дар группа ҳами телеграми шумо омада навист, ки акай Далер, зан будро, зан дрома омқаш гап задам, гуфт, ки то 6 моҳа удалить кардана ҳамхе программа ҳастае, ки мерора ҳаму. Агар ки ман дурӯғ бугум, ҳамуҷа бизананд, будуроянд, ҳаму камераро проверка кунанд. Агар одами мақомот боша, реально барои модари тоҷик, барои хоҳари тоҷик, барои именно барои ҳам боша, бизананд, будуроянд, ку ман ҳамуҷа дуромадам. Ман уҷа дуромадам, ака, гап задагим, даже ном навиштагай. Як дақиқа, хоҳарҷон, як дақиқа бес ман гап занам. Ман уҷа дуромадагим, ман гап задагим дар уҷа. Шояд дар камераҳо ҳам ғалидагӣ бошам, барое ки уҷа медурой. Ҳами акаи Сабура хича занг задам, ҳами Сабура хича занг задан, ҳаму иҷозат дод. Ман дуромадам, дидам, гап задам, қатъи як бригадир бачаи дигаш гап задам. Уҷа ҳамаи духтаро қатим гап задан. Мисол, ман ягон ҷои чиз нест, ҷои паноҳш нест. Просто ҳамин духтара задан. Вақте 16-17 занаки тоҷик зангт мезана, гирья мекунад. Хоб, ина Сайҷалол мардак боша, буроян инҷа. Ина ё ки чинум дора вайш мардак боша, буроян гап зананд. Ҳамун хоҳарак, ина хоҳар худат гӯш карда, ки гуфт, ки моро кор овардан, 10 ҳазоримона маҷбур гирифтанд. Уна хоҳараки дигариам, ки ака видео шароит кардам, бечора, як худо дурӯғ накунад, як 15 рӯз шуд, ман ай ҳами рекламаи Бобоҷон, Бобоҷон навадна 88 ҳаму гирифтам, бурдум, дар ҳамҷа корш мондум. Хоб, мондемаш, ав мана занг зад, ки ака, ту мара куҷо овардӣ? Бар падару налат ба ҳамин ҷои кори овардагӣ. Хай, очама, отама, ҳамаш ҳақорат. Э, хоҳарҷон, ти истни кора гап зан, чӣ гапай? Барои чӣ ту мана ҳақорат дорӣ? Телефони ман мембурад. Барои чӣ мара ҳақорат дорӣ? Мегардам, мега, ки ман дуромадам, ҳами хеле мегум, чӣ хеле мега, ки мара пошёл нахуй. Мега, та корхона қарздорӣ. Мегум, чӣ қарз дорӣ? Мега, ки ман 2000 ҳаму барои хӯрдан хӯрдам. Хай, гапора ина хоҳарам шинид. Мисол, будам бародарое, ки дар оҷа гап зада буданд ҳама. Ман намедонам, барои чӯ бародарое, ки ҳами гап задан, қатъи ҳами хоҳаро, қатъи модаро, чӯ ба задни ход мезананд. Ман ҳамиш да ҳайронам. Охи, дар вақт чӣ мегӯен, шери нар, охи, буроин гап. Акае ки, акай Далер, ана бахшиш, амо апае ки мақсад, ман шуморо якҷо мешиносам. Вақте ки дар группа голос карде, гуфте, ки ҳам хеле ҳолатай, ман дар личкаи шумо дуромадам, гуфтам, ки ака, номрои занакоро битӣ. Ҳам хел буд, номрои занакоро додӣ, ман биромадам, алоқа кардам, запись шу кардам. Оли эсем Шариф ман вайро мепартомуд. Ҳамун модаро ҳамаш гап мезананд, мега, ки анму Сайҷалол ҳаму аҳдия духтара лат мекуна, лату куб мекуна. Баъд ҳаму апай Анварби хунаш мегира, мебараш, як рӯз дар хонаи ҳавай места. Сабур меоя ай Тоҷикистона, ай ки ҷое меоя, мегира духтара, пул мол метия, сар форма мехара, духтара мебаран, восстановить менан да кор. И боқимондаҳоро пашол чортук мекунанд. И дига апо биромадан ай уҷаву уҷа, мега, фақат арӯсои худчу кор мекунанд. Ман ҳама и записҳоро дорум, ба хотире ки ин ҳами хел медонистем, ки и кор ҳамитан мешава ку. Ки Мариям, ма ин записҳоро роӣ мекунӣ, баъдан дар ин бораш гап мезанем. Ана дар инҷа нависондианд, ки шайтони калонӣ омад. Ки бо шайтони калонӣ, шайтони главный, а бобоҷон омадагия мега. Хоб, аккаунтша бигӯен, ки чӣ ном дора, ва бародари дар эфир пайвастидагӣ, салом алейкум, ягон гуфтанӣ доштӣ? Алейкум салом, сози бародар, хуби, саломатӣ, хуб, иншоалло. Ман як масъала, ман на бобоҷон дар кор дорам, на лангарида, ман масъалаи сабур дар кор дорам. Хоб. Ман на япадам кор дорам. Ман, короче, чизе ки занако дар шикоят дама кардагиям, ман ҳамчун, ман агар мумкин бишносӣ, Хайри Муҳоҷир. Хош, шунавидаги мо. Ман то ҷое ки ман хеле эфирро тамошо кардам, типа дар уҷа лангарӣ медонистааст, бобоҷон медонистааст, мезадиян. Ман аи тема, мақсад, дига ман гуфтаи гапҳо намедонам. То что мара, мақсад, занакое ки буданд, мақсад, мешиносам, бигем, подписчикомам ҳама кор мекунанд. Ман Сабура худам занг задагиам, ман Сабура занг зада будам, Сабур через бобоҷон биромад. Ман кун видеот мекунам, агар ҳамин масъаларо ҳал накунӣ, видеот мекунам, ба хотире ки якчанд шиносо рафта будам. Ман худам имина ки гуфтам, бобоҷон реклама кард, ага одами хидия бирава, мақсад, кор кунанд. Прикинь, и кор нав нест, и кор нав нест, ай муроҷиат кардагӣ. Мақсад, Сабур гуфтагие ки ҳам духтаре ки, мақсади гап, ки арӯси ман мешавӣ, баъд кор мекунӣ. Ӯ духтар духтари хушрӯ буд, ӯ духтар духтари хушрӯ буд, духтар шинос буд. Ӯ духтар ман хеле мешиносам. Салом алейкум. Ӯ меброям дар андуруни кабинет, Сабура, короче, послать мекунам, мебурам, мерава. Ӯ духтар ҷои кор, ҳама чиз 100% дар Москва. Мақсад, ман одам медонам. Ман мақсади ма чи, ман на ба бобоҷон, ман бисёр мегӯям, ки бобоҷон гуфт, фармон дод ё ки ман ягон тема кор надорам. Як секунд мебурам та, бахшиши зиёд. И Момаҷон нависондае, ки блок наку, қанчиқ. Момаҷон, твар мочахар, ту кира қанчиқ гуфтаси? Ту кира, тира ки блок кардагиай? Гуфтаистам, аккаунта дар Телеграм гу, ман тира буброрум, суфтамо. Ман як соат чи самаш нест, дурӯғ мегӯям. Гап за, бародар. Мақсад, нигоҳ ки, ман ин Сабурда бисёр коро доштам. Ана рости гап, ӯ одам, ман ҳами қамша медонам, ки то что на самом деле и реальный чизай, и реальный чизай, ки то что духтарора уҷа чандин калон доранд, я Сабур неста, уҷа чандиноша. Агар ки мисол Сабур по-любому и чиза тамошо мекунӣ, номрои ман дар любой видеом ҳастай, занг бизан. Ман дар Тоҷикистонам, ягон чиз угрожать ам наметарсам, аз ягон чизам наметарсам. Мақсад, ки ту инами хеле одаме, ма дар любой ҷо даша надаша доказать ат мекунам. Надаша номроам духтар, ма номро надорум, не ки надаша мекомиёмша. Бале. Беҳтарин. Ҳамон одам дар кабинети худат, ҳамон одам дар кабинети худат тра послать кард, биромад, бирафт ай корхона. Ба хотири ӯ духтар омад, ту диш хушрӯ буд, ӯ духтар здоровый, хушрӯ буд. Духтар медурям, мега: «Гӯш ку, ту арӯси ман мешавӣ, мақсад, калон кор мекунӣ». Ишта чӣ мегӯянд, дӯстои азиз? Ана ишта чӣ мегӯянд, ки ин одам Мақсад, ман нав мегӯям, ман на пишти бобоҷонам мегирам, ки Раҷон Муҳаммад, ман на бобоҷонам мегӯям, ман на лангария, ман как неми худат бародарӣ, аммо омадам бародарам, ман ягон тош дода. Ту ситуатсияро гуфтеси, ту дар бораи ситуатсия. Мақсад, ҳо, чизе ки дар ман занако шикоят кардан, ман ҳамун чизам мегӯм. Ман тош доз науҷа. Бобоҷон, 88 лангари девона бироварде ва яку бирои хати не якай Хайри Муҳоҷир гап зане, э тваро, хойнои миллат. Апайҷун, ман дар темаи ӯ мара хуш накунед, илтимос. Ман ба ягон кас, ман чошто чизе ки ман ҳақиқатам, ман хостам бубурам, бугум, бирам, тамом. Мақсади ҳаме ки ҳамун зано баромадагӣ буданд нисбати именно ҳамун корхона гуфтагиян, иамро гуфтестай. Охир ҳами бечора далер ҳамун гапа гуфт, девонаш бировардан, фақат документи денагиш мегиранд. Момаҷон, ту калат кор мекунам. Ман гуфтестам, ки дар Телеграм аккаунту чӣ ном дора? Гуспанд. Мақсади ма ки Сабур реально хеле одам. Акай Хайри Муҳоҷир, бахшиш, ки акай Муҳаммад Шарипов ҳаму ки бобоҷон 88 будрор, ки оли бо эфир мена мега, ана алҳамдулиллоҳ, қапидемош. Мара бест, ти аз секунд та ҳаме ки ая хушгапи аза сароянда нашидӣ? Нестай, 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 иҷа нестай. Ман гуфтаестам, ки дар ҳамин ҷа твар нависондаестай, ки маро пайваст ки, ман бояд бидонам, ки номи аккаунташ дар Телеграм 85 нафар иштагия дар эфири Телеграм. Ман аз куҷо медонам кадомия? 6 моши даҳани ма бастагӣ. Мурдахир нест охи дар ҳамин ҷа. Админо як соат кофтесианша. Ами темо дестем, ки ман хелаши дуру май кори хайра мима ягонташ агар через мақсад, ба кори бори хидмам, ман ба ягон зот корам надорам. Мақсади гап, ҳамон одами Сабур мегӯен, ман ирм реально чиза ду ё се занак буд, ки шикоят карда будам вақт. Салом алейкум. Кира ту қанчиқ мегӯӣ? Овоз ман тира мегӯм, ҳоло қарор бо вақта гап надорам оли. Оли баъд дар барномаи ту мерем қанчиқи. Иди ту қанчиқ мегӯӣ, гап занира ёд биги баъд баъд ёд. Қанчиқи қанчиқи маълум аст, харобе. Иди харобе. Иди ту мардӣ? Мардакӣ? Иди нахуй. Мардакӣ? Чӣ ба ту қанчиқ мегӯӣ? Ту қанчиқи, қанчиқ набоши фитна намедозӣ. Доказать кун. Я биёс, доказать мехоҳӣ. Доказать кун. Я би. Ҳар се ту я би. Я би. Далер ҳамиҷай. Далер ҳамиҷай. Доказать ки твар. Қанчиқ ту доказать. Сабки аз Аматоли. Далер. Ту қати ма гап за. Брат, қати Далер дар телефонаш гап за. Далер. Ҳамиҷай. Эй гандон. Мара нигоҳ ке. Қанчиқ, ба ту гап надорам оли. Э керм дар ҷои дандону ту қати ма гап за, ту эфири ма даромадагӣ. Мардум инаҳа ҳамун духтаракҳо ҳичка ҳичка ина духтаре ки Далер гирифта корш оварда. Ҳози ман ҳамаида ҳамаира пага инаиса чӣ мегӯӣ? Ҳози бетар вари саг блядь. Ай кун паридагӣ. Инаи духтараке ки инаи духтараке ки ҳама чӣ карда метонӣ. Ту қанчиқи, ту қанчиқи. Э твар, ичи ай? Ичи ай? Ва ина биё, иҷа би хоҳарҷон, иҷа биё, иҷа биё. Ичи ай? Ҳоз бис савол бес қарор накиш телефона, қарор иҷа, иҷа бис бигзара. Хоҳарҷон биё иҷа. Так, куни ту уже шишти уже, ту хушк шиди. Ту дар ту шишти уже, дар списка ту шиди твар. Дар мобайни занако ақора нак қанчиқ. Бегап зан. Ту тамошо кардаши, ту дар уже дар списка даромадӣ. Ичи ай? Ту бес қарор. Ин аз саволш бити, саволш бити ин аст. Дар пеши ту? Ин аз савол. Сурат ака гӯш кунед. Иҷа ҷанг накунед, сурати ма ина ма саб пасиятам. Ягон кас мара лат накарда. Тура гуфтан ки дар иҷа киянта. Разбор кардему. Иҷа ягон гапи чап неста. Ӯ занаке ки сурата ба ҳамон одамира партофта, ӯ одам худаш я мошенник ай. Мара мехост ки бигира, ма и дунёда бесоҳиб нестам дар ин мулки мардум. Чӣ гап ай дар сурат? Дар сурат чӣ гап шуд? Ира я занаки, я занаки мамароза анами сурати мара партофтагиай. Ман нагуфтестам сурата ки партофтай. Саволи не ки дар сурат чӣ гапай? Мара гӯш кун, мара гӯш кун хоҳар. Мара гӯш кун хоҳар. Эй, иди нахуй твар хоини миллат, ман тура тамошо чӣ кор мекунам ози? Ту тамошо ки дар пошнаи ма ту шишти. Ҳамаи духтарон ҷан, бес я замон. Ҳамин хоҳара савол битӣ. Хоҳара савол битӣ ки хоҳар суратҳои ту барои чӣ дар Иди нахуй ма ӯра савол тиём. Савол бите ака, ина ма саб хоҳи мара ҳеҷ ка назадам. Дар сурат чӣ гапай? Дар сурат дар сурат чӣ гапай? Чӣ гапай дар сурат? Занак ба занак ту? Ягон бача тура назадай. Мара бача назадай, просто ами ай кашталам ай тефон гирифт, ай духта ақорат наку гуфт, бировардам ай даҳани дар берин бригадири калон шуд. Ин ҳамаша ами корона я бевай мошенники. Поиша ки гӯш хоҳарҷон, хоҳарҷон, хоҳарҷон гӯш кун. Хоҳарҷон гӯш кун, гӯш кун. Биё хати мо ҳар мо хушрӯ суҳбат мекунем. Яъне ки мо хатиам суҳбат кунем? Монуш часпидӣ. Нигоҳ кун хоҳарҷон. Ман нагуфтаистам ки ки роӣ карда, ки чӣ кор карда. Ман пурсидаистам дар бораи ҳодисаи дар сурат гузашта. Дар сурат чӣ рух додагиай? Чӣ кор шидагиай? Барои чӣ ту ховӣ? Часпидести, момаққил часпидести. Ассалому алайкум. Як секунд бародар, ман хатиам суҳбат кунам. Часпид овоз. Дар сурат чӣ рух додага? Бахши зиёд як маротиба дига гап занем. Дар сурат ака гуфтестам ки як рӯз пеша, як рӯз ду рӯз пешай оилагирӣ қатъи як занак ҷанг карда будам. Ай пишти як ними проблема ай чӣ монда, ҳами ҷои кор ҷанг моншид. Чандум числа буд? Задак мара ӯро задагиам ӯ занака. Чандум числа буд? Разбор монтин. Чандум числа буд? Оилагирӣ омадем, оилика гирифтем. Чандум числа буд? Бир ҷанг накунӣ, кор кунӣ. Ман гуфтам ай бида ҳами чидим шид. Хоҳарҷон, хоҳарҷон нигоҳ кунед. Саволҳои мо кӯтоҳай, ҷавоби кӯтоҳ дора. Историяша не. Дар сурат чӣ кор шид? Гуфте ки ҷанг кардем. Савол кадом числа буд? Намедонам, ду се рӯз пешакӣ буд. Ами нав ҷанг кардем, ами ака худаш просто ай тефм гирифт. Ман и акара набарот гуфтам дар падар налат бира, ай пишти даҳани худам ай тефм гирифт, гуфт бибро кор накард дига, тамом. Уволити инами қати занак ҷанг карден. Рӯзша наметонӣ гуфта кай буд? Чанд шанбе буд хатяби? Намедонам кай буд рӯзуш. Гузашт бирафт у вақто ман 100% ман вақто тинҷум мемон метенака. У вақто 2 ҳафта 3 моҳ. Я 3-4 моҳ пеш буд ки у вақто. Даҳми инами моҳи инами ойлика гирифтан буд. Даҳум числа? Я 2-3 рӯз пеш. Даҳум числа 2-3 рӯз пеш намешава апа хоҳар. Ирӯз 23 май. Ханчок, тура гуфтааст даҳам бо ту чӣ провокатсия дорӣ? Ханчок. Ма қатиш гап занам. Бой додӣ. Бой додӣ. Бобоҷон, бобоҷон, Аллоҳ хор, бобоҷон, бобоҷон мо пидарак гап занам. Бобоҷон сутамон гап занам була Аллоҳ хор кунам. Хоҳари мусалмона тамоми тоҷик тамошо дора. Э, провокатсия хоин лаънати ҷамъ. Тавла ҷавоб дия. Оли о савол бес. Ин хоҳар гуфт ки айдарни корхона иди нахуд гуфт хоҳарҷон мебахшед. Ман дар рӯз савол мадбуд накардам. Ман дар рӯз савол мадбуд накардам. Далер гирифт. Ин модаре аст ки далер корш дуроварда кард то иди нахуш карданд. Ман дар рӯз савол мабуд накардам. Не, хоҳара ҷавоб тид, қанчиқ медун провокатсия. Ман дар рӯз савол матиюм, баъд даиш мегзарем. Бес хоҳар, гап зан. Гап зан ку. Бонага ки буши хоҳарҷон ҷавоб шед. Яъне ки шумо гуфтем ки кор 2-3 рӯз пеш буд, дуруст? Числаи даҳум. Числаи даҳум ойликани гирифтем, не ки вай мара пашкани ҷамъ карда будем, намедонам. 2-3 рӯз пешакӣ будам. Сияҳои гардани ма буд ака. Як секунд, хоҳарҷон, шумо медонед ки 2-3 рӯз пешакӣ даҳум числа намешавад, чунки рӯз 23 май. Қанчиқ 2-3 рӯз пеш аз оила гирифтан мегӯям, мефаҳмӣ ту? Қанчиқ. Числа даҳум гуфтестай, ту матра савол надодестам, ҳозир матра 2-3 рӯз пеш аз оила гирифтан гуфтестай, мефаҳмӣ қанчиқ? Биё. Да, кунут хар бугая кунфуч. Дар пеши занако аққурат накун қанчиқ. Ту аққурат мекунӣ чи не? Зан та хар бугая твар? Ака, гӯш кун мара ака. Акат мегӯм фарзанди падарам бошӣ. Иҷа ҳама тинҷай ака. Ягон гапи чап нест, ягон кас ягон Ма қайта гап задестам, ма қайта гап задестам, не кунлеса бугӯ ки гапа набра. Майли, майли, хаб кунен, гап занен, савол битен, ман саволтонда ҷавоб битам. Рӯзи ҳафтум буд ё ҳаштум буд. Ман қатъи я занаки ҳами даруни ҷой кормон ҷанг кардам ака. Айби худам шид, ҷанг кардам. Бо омадам и ака гуфт сарак таха мекардӣ, кор мекардӣ. Ман гуфтам бира дар падарат налат. Айби даҳани худам шид, ай тефакам гирифт, бировардам ай даҳани дар берун. Ман гуфтам ки ҳеҷ гап нест, иҷа просто я мамароза дига я занаки дига анварбӣ меган. Ана мо одам иҷа мара мехост. Мон гап зана. Аҳдия, салом алейкум. Бес Асем Шарипов. Асем Шарипов бес да ман худам қатъиям ино гап загим бес. Мадина, ту чӣ кор дорӣ ба иҷа? Не, барои чи отказ мекуна? Ҳамино овозош рӯза писай. Чо Ту зана сифат ҳаромхӯр, мурдахӯр мон гап зананд. Мон гап зананд, бите гап зананд. Аллоҳ расво кунад тура. Ман ҷанг надорам ки бобоҷон. Просто қатъиям Мадина. Мадина, мун Эсем Шарифов қатъиям хоҳар савол ҷавоб кунад, тамом. Ҳамин хувар ама ду савол битем ки Аҳдия ҷон. Савол бите. Ман саволама супордум дар ту битеш. Ки Аҳдия шумо ама майдае, мақсад ки ин ситуатсияро ҳама мефаҳма, ягон каса гунаҳгор намекунад. Ситуатсияро не, саволате охи трам як соат дига бод мундариҷа мехонӣ. Саволате. Чува дурӯғ мегӯ я савол, чува дурӯғ мегӯ ки ӯ занак мамароза ҳай, чува дурӯғ мегӯ ки ӯ занак мара зад. Ҳамаи записот ҳастанд. Овозое ки ту видео записот кардаги ҳама бобоҷон 88 ма ӯ записоро дар хита мепартам ози бобоҷон валлоҳ қасамай и духтар дурӯғ мега записоро мепартамад бобоҷон 88 ки ҳамин духтар ба пушт тунука гирия дора ки Сайҷалол задам, ятимам, бесоҳибам, дастгирим кне, бечораи далера ку номуси виҷдони мардакиш намебардам. Ман видеота мепартам. Гирёҳое ки дар пеши ҳамун занакҳо гуфтиву ҳуч кари ташапедиву далера группа кари видеора патамад бобоҷон 88. Сайҷалол ми бисбадири калон монда қасд дошт. Ин Сайҷалол ай рӯзе ки ман худмам мешиносам, мара даҷе Мадина савол додӣ, Мадина савол додӣ, гӯш ку. Сахт накунед духтара. Гап зан хоҳар. Ту сахт кара соди духтара бобоҷон. Ман сахт надорам, ман гуфтам ту ба саволошу ҷавоб битӣ, тамом. Дар тай фуку шиштагӣ. Бес вақте гав мезана гӯшаш кунед до конца. Бобоҷон, рӯи худоро бин, фаҳмидӣ, рӯи ҳақиқат. Ман рӯи худоро намедидам, соати 2 шаб намехестам биём ина астағфир биё. Хоҳар биё саволатам Мадина. Барош тасфид кунӣ бобоҷон 88, ту барош тасфид кунӣ то круглосуточно. Илтимос, дайте мне сказать, я пару вопрос. Хоб, ки Мадина савол табуд кардӣ? Не, оли бас дуюм савол да он ова яки далер вардаиш ҳамин рӯз худам қатиш гап задам. Охи савола кӯтоҳ бите, я савола ти я соат метӣ. Охи наму занате ки далер вардаиш қати худам гап задӣ, гуфтӣ ки хуй паслатам кард. Чува бо отказ мене. Биё Мадина берат Эсем Шариф ба савола ба хоҳар кёр кард. Гӯш кун, хоҳар дием хоҳар савол ти. Эсем Шариф дием хоҳар савол ти. Чӣ савол ти мира? Гуфтам ки гирифтан иди нахӯиш кард, ҳам ҷа гап зеста будале. Ҳам таба? Кира ид нахӯ карда? Пашка худат гиря накунӣ. Мадина, ман тура чӣ гуфтам? Гуфтам занг назан дига ин номрои ман. На тура мешиносам, на далери кунтера занг назан. Ту ман телефоно дар руд куштам. Аз чӣ хотир далер? Мадина стоп. Мадина стоп. Мадина стоп. Охо мара гӯш кун, чӣ ба дурӯғ мегӯ? Ман дар руд телефоно куштам ки ман занг назан. Ман ҳамон хар гап мезанам ки овар мара иҷмор патенам дер шудеса. Аз чӣ хотир? Аз чӣ хотир дар як лаҳза? Аз чӣ хотир дар як лаҳза далер дар назди шумо кунте шуда па? Барои чӣ ки овар дар ҳамин ҷо фурид, ман иҷир ягон тила намешиносам. Худи ким куҷо овард фурид? Ман ӯро гуфтам мара патенам дер шудеса. Баъди видео баромадан далер кунте шидан барои шумо. Барои шумо баъди видео баромадан далер кунте шид. Нигоҳ кун Эсем Шариф, агар ту ман ба қати гап занам мардвор, агар мард бошӣ, я лаҳза Эсем Шариф, я бо қати гап занам. Бес я замон, ту бес я лаҳза ози даҳини гап занид Мадинаро подключать карӣ. Агар ту мардак мешидӣ, гарчанде ин хоҳар бес я замон гап занем. Агар ту мардак мешидӣ, мусалмон мешидӣ, гарчанде ин хоҳаро ҷанг кародан, чикор кародан, накародан, ӯ далер гарчанде ҳамсинфош денаш бировардан, ҳушош бировардан, ман намедонам бародара найдагим ай пеш. Ман гуноҳша ба гардан намегирам денагиша. Гарчанде ҳамаё хато кардан мегуфте ки модари тоҷика намегирифти, иқа шума бидозӣ, иқа модара бироварӣ, ови дида шуда соати 2 шаб, иҷа бо 3-4 модари дига истода, иҷа бисёр бародарон. Аммо мутаассифона я провокатсиони, агар ту ғами модари тоҷика бихӯрӣ, ин корора намекунӣ, мефаҳмӣ? Ман гарчанде ки маро ози Мадинаро оса шунидам, гарчанде Мадина нисбати ман таҳматам рафта буд, валлоҳи қасам рӯи Мадинаро маҳкам кардам ки то набинанаш. Мара гӯш кун, аммо ту агар ман гунаҳгор, ман паданалат, агар ман хоин, агар ман сагам бошам, аммо ҳаракат менам як зани тоҷика ё занан агар хато кардан, ҷанг кардан, чӣ мебурӣ? Не, блядь, заибат кардем. Ман шуморо гуфтам, хаб кунем, ман қатъӣ гап занам. Не, чуа ту ҳамин модароро мебурорӣ? Чуа занора мебурорӣ? Зано худ Э, хаб ку, блядь. Накардаем бугу. Мо ягон чи ҳама Не, бебахши хоҳарҷон, хаб кунӣ. Хаб ку, ман қатъиям гап задестам. Ҳамат хаб ку. Эсем Шариф. Мара гӯш кун. Диалог аз монолог фарқ дорад. Гап зади бо мо ма ҷавоб тиём. Гап зади мо ма ҷавоб тиём. Ранги ҳайвон гап назан. Бародар, гуна бародар. Ту ай ман чӣ мехоҳӣ лично аз ман? Ман мехоҳам ҷавоб тиём дар якум са гапат. Хуб, гӯш дорам. Яъне ки чӣ гунаи кори ман хубӣ мешидай ки вақте ки далер баромад муроҷиат кард, ман видео кардам. Ту наметонисти ки номри мана ёфта, айлангарӣ ёфта ки бародар нисбати шумо ҳамин гапа гуфтааст, ҳам ё ҳақиқат надошта бошанд, ё гунаҳгор бошед, бахшиш напурсед, ман видеото мекунам. Ту занг зада наметонисти паси экран ҳал кунӣ. Дар ҷое диди ки худаш наоборот шарманда шидӣ, дар ҷое диди ки худ неправ бурмадӣ. Ман шарманда шидам. Албатта шарманда шидӣ, барое ки далер номаъқул бурмад, денаш намегум ина бо. Номаъқул бурмад, ҳамсинфош омадан ки бародаро, бародари мо хато кардааст, бурмадан бирафтанд. Хоҳаро ина як, ина ман дурӯғгӯ. Иқа хоҳар, иқа 500 нафар дар ин склад кор мена. Ина хоҳаро ҳамиҷан, ина ман дурӯғгӯ, ина лангари дурӯғгӯ. Аммо ту провокатсия накунӣ. Агар ту ғами миллати тоҷика бихӯрӣ, хоҳари тоҷик хинық хӯрда дар ин рост треза истода қатъи ту бадбахт гап зана. Ту чӣ мехоҳӣ ай миллати тоҷик? Шумо зулме ки нисбат ба ин кардед дар ҳолате ки қарор доранд. Ту зан ҳақорат кардӣ, модар ҳақорат кардӣ. Конечно, ту одам нестӣ, тура любой чӣ ҳақорат кардан ҷоиз аст. Ту чӣ ба бесабаб қанчоқ гуфтӣ? Тура ки правара дод? Дар комментария ман тура чӣ гуфта будам? Вай қанчоқ гуфта, қанчоқ ки намешидӣ, ту занг мезадӣ паси экран мегуфтӣ бобоҷон, чуа занои тоҷика мебаред? Ту ҳақорат мекардаи, ничего ман ҳақорат мекардам гап? Қанчоқ гуфтам, қанчоқ бугу. Қанчоқ гуфтам, қанчоқ бугу, тамом? Тура мефорам, тура қанчоқ бугум. Ҳамин чизе ки мефора бугу, аммо чӣ семия лезид мекунӣ? Ба рӯз семия лезид кардамон? Тура мефора ки ман қатра қанчоқ бугум. Гӯш ки, я лаҳза, подожди. Мегум, агар ки ту қанчиқ намешидӣ, ту занг зада наметунисти. Бобоҷон, чӯ модарои тоҷик шикоят доранд. Шумо чӣ хеле мардаке, чӯ ғами миллат мегӣ? Чӯ ита намекардӣ? Агар да ту касе занг назана, қанчиқай? Ҳамё ина ака доранд, падар доранд, модар доранд, пага акав додар ё қишлоқ, не қишлоқ, район, ноҳия намеган ки хоҳарто дар интернет шав СМ Шариф бобоҷон обсужда дошт. Ҳама бояд бидона ки хоҳараш дар кадом ҳолат қарор дорад. Ира бояд бидона. Ва шумои хоина ки нисбати миллат, нисбати миллат. Подожди, подожди, подожди. Хоҳар, ма гап зестам, ту мара подожди нагӯ. Аз барои Аллоҳ гап зади, ман хаб кардам, мара гӯш кун. Барои Аллоҳ гап зан. Зинак табигӣ. Ҷо ту хинатай. Зинак табигӣ. Хоҳарҷон гишнав ташнае. Далбаё баби. Ина савол, ина ту мегӯ, ина мара гӯш кун. Ҳамин склад кор мекунам. Валлоҳи қасам, ман ба ҳамин духтарин падар мани ҳаҷ вой кардам. Дани момент гапи шумо вес надорад дар ҳолате ки одамое ки дар назди шумо шитагианд, ки шумо нисбати ино муроҷиат кардагӣ. Хоҳарора бурдӣ, пас 100 000 ойлик мегиранд, 100 000, 3300 рубл ойлик шунай. Ҷой хоб доранд, гарчанде ай ойлики худшу метиҳанд. Ай ҳаминҷа ҳар моҳ чӣ метиҳанд? Карточка хеле барои авқотото метиҳанд ту. Охи, э ту маззат нест, ту ба ҳамин муҳоҷироро ба ғайри э бадбахт, ба ғайри фитнадозӣ, ба ғайри фитнадозӣ дар муҳоҷирот чӣ кор кардай? Мон бо ма гап зад. Не, ба ғайри фитнадозӣ дар муҳоҷирот чӣ хидмат кардай? Я тараф гап задӣ, бо хаб ки бо ма гап занам. Гӯш дорам, гӯш дорам. Дани момент ин занҳо чизе меган намеган, ягон вазну қофия надорад, чун дар назди шумоанд. Ки намефаҳма ира, халқ беақланд. Ҳар як бародареш шифтага мегирад, кунта медорна, ина бачаҳои кӯча меҷад. Маззат нест? Бо ту чӣ дашт? На бародари мана, на бародари ё бачаҳои кӯча мега, бобоҷон, агар ҳамҷа ӯ одами куни одам на оле чаш таваллуд нашидааст, ранг долбоёб гап наза, пидараз. Охи, пас рӯи экран биро, рӯи экран биро. Зуд гап заиста, яки ҷо рӯи экран бироя. Охай, чӣ агар вақти қатъи тон чо звукошо намекишӣ? Мардак ша? Барои ки ту як ҳаромхӯр ёхӣ. Хоб, мон тогда. Охи, майлиш, охи, мо ҳаромхӯр, биро рӯи экран гап зан дарум. Аввал биё як договориться кунем. Одоби сухан. Ба навбат вақте гап мезанӣ, ҳама калат қатъи фикр кун, чӣ қадар гап задаисти. 10 минут гап наза, бимон ки ман бома дар ҷавобаш гап занам. Ранги биё ба одобона, беҳақорат, беҳақорат гап зан. Дани момент чӣ сухане ки ин занҳо мегӯянд, дар амин замон ягон хел вазну қофия надорад, чунки ино дар назди шумоанд ва дар территорияи шумо қарор доранд ва аризаи ё нисбати шумо буд. Чӣ гуна ё дар назди шумо ростша гап мезананд? Буд кардам, гап за, бо хаб кун, гап ҷавоб диҳ. Хуб, нигаҳ кун, нигаҳ кун. Иқа бародарое ки шиштагианд, иқа хоҳарое ки дар ҳамин ҷаанд, 500 нафари склад ҳамҷа гӯш дорад, ҳамсинфҳои Далер омаданд. Дар ҳамин ҳолат ин занҳо пушти, яъне ай тарс, ай мо метарсем, ай ду нафар? Ин ҳам саволи ман, ҷавоб диҳ. Ин занҳо дайни замон дар ҷое ки қарор доранд, дар ҳоле ки против ҳамин ҷо, против ҳамин одамо муроҷиат кардагӣ бошанд, бо дар назди ҳамин одамо ростша мегӯянд. Барои кадом беақла? Чӯа намегӯянд? Ягон кас шуморо, хоҳарҷон, тарсонда? Ягон вазну қофия надорад. Логически фикр кун. Охи, логически як, астағфирулло, нигаҳ ки, як Далер, як Далер ба худат муроҷиат кард, як нафар, аммо ҳашт даҳ ҳамсинфи Далер иҷа омадагиай, бачаҳои кӯча омадагиянд, хоҳаро истодагиянд, соҳиби ҳамиҷа истодагиай. Ика одам чӣ мегӯям, ҳаймо тарсида будиянд. Ақлдаг ҷо ина гуфти худ логически. Як чизи оддира ту фикр кун, ки як одам муроҷиат кардагиай дар бораи як ҷое ки дар ҳамун ҷо мондиянша, рост кардан мега ку, бугӯ, ҳамин гап дурустай? Ҳеч ёра рост намонда, валлоҳи қасам, эмусал. Ҳозир хована. Кабинет ҳама акай, ҳама ина, ҳама ако. Э, одами ё ки хар, чӣ хеле ту гав задаси? Ки моро хай хай кидай? Мо ҷон дорам, ки гав задаси. Бас, дами қатра. Фитнагар ку, ам рекламако табза янгара бихрона пишима, парво наку, шеринари. Ачкиёта нига кита пад бимбир беномус. Та беномус, ам рекламако табзан, ам рекламако табзан, ам барои Салом алейкум ва раҳматуллоҳ. Қанчиқе ки ҳоз диден ку, кӯдаки хича дар даҳанат бугом гуфтагия, имрӯз не хеле гап зада сай бобра зан таброн мега. Салом алейкум ва раҳматуллоҳ. Ака, салом алейкум ва раҳматуллоҳ. Ва алейкум ассалом. Номи ман Сабур. 20 сол мешавад ки дар ҳамин ширкат кор мекунам. Мақсад ки дар ҳамин ширкат кор мекунам, зиёда ай 5 миллион 10 миллион ҳамин халқи тоҷик омада ҳар сол ҳаминҷа кор мекунанд, мераванд. Ҳар моҳ зиёда ай 50 нафар одам хона меравад, барое ки инҷа 600 нафар одам ай. Ина ози дар ҳамин прямой эфир ки ҳама бибинанд. Мақсад ҳамин ойлӣ ки мо 1700 сум буд, овардем 2300-ш кардем, 2700-ш кардем, 3000-ш кардем, 3100 сумш кардем. Патентшу мекунем, чекошва платит мекунем. Барои ҳамин беҳбудии ҳамин халқи тоҷик мо кардем. Инҷа на ягон кас фитна медоза, на ягон одам ягон каса заставит мекунад, на ягон одам. Мо ҳамин обычный одамем. Ман худам бародарҷон, худам камбағал омадагиам, аробакаш будам, дар бозори Саховат 5 сол ароба кашидагиам. Вақте ки боре ки ба души худат мебинӣ, ман ба души ин халқ мебинам. Агар ман одами нито мебудам, одами агар вай мебудам, дар ин собиқаи корим, мақсад ки дар назди қонун куму ҷавоб мегуфтам. Ҳар сол меоям, меоям, кор мешавад. Як дақиқа, хайри муҳоҷир, як хоҳиш бародар. Хорошо, хорошо, шумо гӯш кунед. Ҳози шумо фитна медозем ба халқи тоҷик. Мақсад ки ина ман айбайн бирафтам. Фитна яъне ки калимаи фитна маънеша мегумод. Барои публиковать мекунӣ, ба арӯсӣ бигиремаш дар байни мардум, ки сиёҳ кардани одамо. Ин ҳамин худаш як фитнаай, ҳамин фитнадозиай. Сиёҳ. Ана гӯш кунед бародарҷон. Ман пом шикастагӣ буд. Инҷа номи манам гирифтагӣ, ҳамун бача Далер буд, ки буд, номи манам гирифтагӣ. Ман ай пушти ҳамин халқи тоҷик 5 моҳ дар Баниса хоб рафтагиам. Ҳаминҷа погрузчик ҷихидам, пом шикастагӣ буд, хоб будам. Ана гӯш кунед. Гӯш кун, акай Муҳаммад, гӯш кун. Бародарҷон, инҷа мо ягон гапи лишний не. Ҳамин халқи тоҷик 600 нафар ҳамин мардум ҳамаш сабур гуфта дар ҳаминҷа кор кардасиянд. Барои ина мисол ҳозир як коре ки кор нест, мегирем ҳамин склад дар ҷазир мекунем, ина допустим ки узбако гирифтанаш, узбако омадан 500-600 нафар халқи тоҷик. Ай мавзӯъ баромадааст, ким ҷои дигар рафтааст? Ай мавзӯъ набаромада, ҳозир ман то ахира намемонам гап занам, бетаман гап занам то ахира. Э бача, хаб кун. То Не, мақсад то ахира ман ки дар оянда мумкин ки ҳам бизнеса дигар кас бигирад. Охи причём ай дар иҷа оне ки оянда ки мегирад? Не, то ахира мон та гап занам, ака, баъд ман шуморо иҷозат дим гап занам. Як соат гап зани ака дар иҷа. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ва алайкум ассалом. Занг зада будӣ, акаҷон, қатъи тахминаи бригадират, ман рӯи ҳам склад дуромагим, дарак дорӣ, ака? Не, барои ман дар Тоҷикистон будам, акаҷон. Занг зада Сайҷалол аст, Сайҷалол. Сабуране. Файроз кардем тахминара, мо пурсидем. Ами Сайҷалол, ака, гӯш кун. Тема дар чия, акаҷон? Ози ена фақат аз барои Аллоҳ бу, ба бисмиллоҳ қасам бихӯр, ака. Вақте Сайҷалол ҳамуи аҳдияи ятимдухтара зад, акаҷон, суратҳоша агар дошта бошӣ, лишкатаоз дар лишкат мепартом, ака. Духтара пояд пага ман мерафтам, ай пеш гап мезадам, ҳамин чи заданаш. Акаҷон, пага духтара хона бурдӣ, сар формаш кард. Гӯш кун. Ман дар Тоҷикистон будам, ки духтара хонаи ман бурдан. Ман дар Тоҷикистон будам, зангш задам, даже голосовой ҳамин духтар сай. Адия духтарҷон, дар ҳаминҷа чӣ гап ай тура задам? Голосовой рӯй кард, ки мана ҳеҷ та назадай, ягон одам мана назадай. Голосовойош ҳаст. Акаҷон, ин гапҳо бад чидагай. Ту валлоҳ, биллоҳ, толлоҳ қасам ки ҳамун духтара назадан. Значит, ҳамун духтар чуба бес, акаҷон, бес, акай сабур. Қасам бихӯрам, бес, қасам бихӯрам. Валлоҳи, биллоҳи, толлоҳи. Ман зангш задам, гуфтам Адияҷон тура задан, гуфт ки ҳеҷ камара назадай. Гуфтам бира хонаи ман. Расти хеле боша хонаи ман бира. То мадани мара қарор бед, ки мана духтаро ҳар чи гуфтаст. Ҳамин духтар ку Акаҷон, гуфтиде ки ман роҳбари мардумам, касе ки касе дар иҷа ҷиноят кунад ку дар пеши ман ба як по чих меса, ман наказать чӣ мекунам? Ман намемонам ки дар иҷа ягон кас ягон каса бародар, як секунд брат, як секунд брат. Бародар, чӣ сабаб шуд? Як секунд брат. Чӣ сабаб шуд ки пурсидӣ ки ягон кас задайта? Чӣ сабаб шуд ки тура пурсидӣ ки ягон кас задайта? Барое ки занг задан ки дар склад ҳамин овоза шуда ки як духтарака задиян. Гуфтам номи духтарак чи? Гуфтан Адия. Занг задам, Адия. Дар кадом асос овоза мешава, агар набоша кор? Ака, мара гӯш кун. Ака, мара гӯш кун. Не, ман фаҳмидам, чун ман гуфтестам тон. Як секунд. Аллоҳ бугу. Гуфте ки шумо акаҷон, як дақиқа. Далер, не, не, подожди, подожди. Акай поён будагӣ, Али, данный момент дар ҳузури шумо гапи уну духтаро вазн надора. Напирсен ӯра, мо қад шумо гап задаистем. Дар ҳузури шумо гапи ваё қабул нест. Чӣ ба гапи ино вай надошта, ки барои ино одама гап задасам? Чунки дар ҳузури шумоанд. Ака, ака, бес, фақат хоҳарҷон, аз барои Аллоҳ бугӯ, аз барои Аллоҳ. Қасам мехӯрам дар ин ҳолат. Акаҷон, ҷабиу ман дурӯғ бугум, эмону макофира. Акай Сабур, бандаи худо не, бандаи саг бихезам ва Аллоҳ қасам мекунам, ҳами хоҳарако айгиҷо номрои мана ёфтанд, через ки ёфтанд, занг заданд. Ҳами вақте занг заданд, ҳами дихта хун мефирид, ака. Дурӯғ мегӯ. Дурӯғ мегӯм. Хуб, бевар мара дурӯғ. Эй, СМ Шарипов, гап надорум. Диди, бароям гуфтестам, ку гап ёда иҷа қадр надора. Бес таки ма ира савол тиюм. Ай, ба будуни бахто қасам. Али, Али, ма девона я одам. Сабур, девонаем. Э, мара я бор ку. Я одама туҳмат мекунам. Ҳамун Сайҷалол Аброр ягона. Брат, Далер, я минут, братҷон, Далер, Далер, я минут. Далер, шумо гап Далер, ту ҷай мардаки гап назан. Гап задестам. Агар мардак мебудӣ, меомадӣ. Ай мардаки гап назан. Ман да Али савол дорум. Хаб кума гап задестам. Хаб кун, ма гап задестам, ма дар Далер. 10 та ҳамсинф мард мешидӣ, меомад. Э, хаб кун. Далер. Э, ҳайвоно, хаб кунед. Шума СМ Шарипов намешан. 10 мардак ва ӯ ҳамсинфот шери нар буданд. Али рате, Али рате телефона. Али рате телефона, э. Дар уҷа гуфтесам ки типа ман занг забошам, гуфта бошам, мекушам то угрожа. Куҷо шидам, Али? Али мегӯям, ки буд ами одам қатима гап зиста буд? Сабур? Акай Сабур. Гап зан, гӯш дорум. Ман хата савол дорум, телефона гир, лутфан. Биё, гап зан, гӯш дорум. Ҷавоб. Ҳазор раҳмати калон, Худованд нигаҳбонтон бошад. Биё, акай Маҳаммад, гап зан. Хоб, гап мона биридан, ман саволумда буд накарда будам. Чӣ сабаб шуд, ки тами духтара пурсидӣ, ки тра задан ё не? Сабабеш шид, ки беқарорӣ сохтан дар склад, ки ман дар Тоҷикистон будам. Аз сабабе ки падарам бемор буд, ман дар, бигем ки, барои вай будам, да, дар Тоҷикистон будам. Гап дига сара. Барои ҳами мана занг задан. Ҳозир мегум, мана занг задан, гуфтанд, ки мақсад ҳами хеле гапу чапае, ки ҷанг шидаи ҳамиҷа. Гуфтем, ки кира задаи? Ҳамин гапҳоро гуфтан, вақте ҳамин гапҳоро задиян. Ассалому алайкум, бародаро. Гуфтам, Аҳдия, духтарам, тура зада ягон кас? Гуфт, не, дадаҷон, ҳеҷ ка назадаем. Инҷа бо ҳамун гапҳое, ки ҳамин духтар гуфт, мо ҳамун як қисми савола ҷавоб додем, ака. Ҳастай монолог, ҳастай диалог. Монолог як шахс гап мезанад, диалог ду шахс. Биё, ду каса гап занем. Савол додум, саволда ҷавоб додӣ. Савол оне буд, ки чӣ сабаб шид, занг задӣ, пурсидиш. Саволда ҷавоб додӣ, ки сабаб шид, сабаби ҷанг шидан, сабаби муноқиша. Хуб, яъне ки барои оне пурсидиша, ки заданта ё ки не, барои он хотире, ки дар склад ҷанг буд. Ҷанг кӣ буд, ки ҷанг шидагӣ буд? Ба гуфтагӣ чӣ ки ман савол додум, амира барои чӣ намехешид, ба гуфтагӣ ҳамин духтарое будиянд, ки ира мегуфтиянд, ки биё, мегем, ки Сайҷалол задаст, биё, мегем, ки вай ҳамин гапҳоро гуфт, ҳамин духтар. Чӣ дар корае, ки одамда Мариям? Э, ман гап задестам, э, блядь, чӣ хел одаме шумо? Километр дурум, бес, 200 километр дурум. Манаи духтарак чӣ хел задиянаш, чӣ хел сурат гирифтагай, чӣ хел зора кардагай, ака, бумон дар ҳамиҷа бинан, бинан, ки ман дурӯғ мегум ё рост. Кани? Ман биги, бумон. Далер, ай мардаки гап назан дига. Мардако, мардако ану ҳамсифотанд, мардак меомад. Мардак ма гап. Худо, бародаро. Худованд нагрез, нагрез, без бин ки рост мега. Без бин ки рост мега. Ай грез далер дигар ака одамо бари хед гуфтан оли наё. Фақат шумо гап мезанед. Ман чи дар эфир дурмадам ки дар инҷа гуфтам ки ёра дуздидан духтара бурдан дар ҷои допрос дорам. Ба ҳам худо гуфтам бидуне ки дар даруни склад ин ҳамроҳи ин шери нар. Я саги мода ҳай, я қанчқа. Бибиҷон 88 хати лангули иншааллоҳ гропотун дар инҷи Тоҷикистон мера. Лангули. Муҳаммад Шарипов. Муҳаммад. Мардуми ютуб шумо фаҳмидестен ки дар иҷа ин зан гиря дора, а дар иҷа чӣ мегӯяд? Занак гиря дора, надора, ман инҷа кор надорам. Инҷа ман зинда чавардам. Муҳаммад биё гӯш кун. Ман Эсем Шариф нагуфтаам. Муҳаммад Шарифов. Гӯш кун бародар. Гӯш мени аз замон. Вазн надора. Майли, хуб, майли, мо гунаҳкор як замон гӯш кун. Муҳаммад Шарифов, Эсем Шарифов. Ҳамин чӣ мешавад ки ҳамин темаро ҳамин ҷа бикшем, ҷанг фитна ҳамин чизоро бикшем ки гап байни ҳамин блогерҳо ки тоҷико так дар мушкилем. Тема давом дора, медонӣ барои чӣ? Не, ман саволе дода истодам. Мардаки ман мардакам. Ту зани мана душном карӣ, аҳли байди мана душном карӣ, валлоҳи қасам ман мардакам. Агар ба хотири тоҷико ҳаминҷа темаро бикшем ку, ба хотири тоҷико туро шинондан дар корай. Ба хотири осудагии тоҷико ту лангулиро шинондан дар корай. Дилат пур бошад дода консерт гам мезанӣ мо. Бумон сурат. Сурат шамо пеш мо бизем бас бас. Муҳаммад ки далел Муҳаммад ёра ман ту сурата доштим зиндаро нишон додам. Гӯш кун Муҳаммад. Ҳамин фитнаҳо мембаранд ё ки ту давомаш метӣ? Бас Муҳаммад ин мардума бикуш, ман қатъи ту гап занам, мардак чӣ ба не за что қанчоқ гуфтӣ дар комментария? Ман чара хуб кардам, бо мегумад. Ана бароям хотир ман куҷо хаб мекардам? Ту эфири ман мебурой. Ба ҳамон хотир ман чара гуфта додам. Қанчоқ гуфта эфири ман мебурой. Ман дар эфири ту бурмадам. Ман туро мебурам, хуб ман туро эфири ту бурмадам. Ман туро гапам ба ти мегум ман дар эфири ту бурмадам. Бикши мардума гап занем ҳар мо. Гап зан. Гап зан. Нигоҳ кун Муҳаммад, ман дар эфири ту бурмадам, правильно? Ин агар барои қанчоқ гуфтам ман ҳамҷа бахшиш пурсам. Агар ҳама ҳам темаҳоро бикшам, ҳам фитна мемара ё намемара? Ман давом метиҳам. Ба хотире ки ту дигар просмотр надорӣ мутаассифона. Лангарӣ бо бомоҷон мегӯй, бомоҷон мегӯй, тавр мегӯй. Гӯш кун мара. Гӯш кун. Ман мардбачаям. Ман видеоам мардбачаям. Агар ту дар қарибин бошӣ, глотчата мекунам мегирам, дар қарибин бошӣ. Не ки ба хотир бас бес бародар. Ба навбат гап занем. Гӯш кун. Ҳол хай дур дур ти нигоҳ кун. Ман туро мегӯям, ман мардбачаам. Ба хотире ки ман медаронам глоткакана. Майли, хуб ту дур, ҳозир гӯш кун. Биё мардбачаам. Ба хотире ки глоткакан. Ҳозир бе ту ту уже дар списка дуромадасти. Мегӯм ки ба хотир дигар кор надорӣ. Дар комментария суҳбат нокарда чӣ ба қанчоқ гуфтӣ? Ба хотире ки агар ки ман дар комментария нанавишта будам, дар ягон ҷо нагуфта будам. Ту имрӯз видео кардӣ, номи ман намондӣ. Гӯш кун. Мегӯм ки агар ки ман хуб кардам, барои ки ту мана видео кардӣ, ай назари ман гузашта. Хуб кардӣ, кун таме даронам ки хуб кардӣ. Ту ки будаи ки дар инҷо хуб мекардаӣ? Мардуми Ютуб, Телеграм, подписчико акай Муҳаммад Шарипов, подписчико акай Муҳаммад Шарипов, паноту ба Худо диде ки ман ҳамчун тоҷик марбача мехоҳам ҳам фитно бумрам. Расти давомаш мешавад. Глоткаканора шиносен ё глоткакан будиам бо. Агар ман дар вой ба ҳол ки дар наздик нестӣ да, Худованд ҳидоят мекунад. Ҳозир ҳамин гапе ки ҳозир гуфтак дар казати ҳам вай ки ҳам занакора рост карда. Ҳоли ту ки ту дар дуруни ту дар дуруни хиш ҳола Худованд ҳидоят Ами ака як дақиқа акаҷон Али ака Али масҷида хӯрда намехандидӣ. Ту суми масҷида додӣ? Ака, ба суми масҷид пачид кор надорум, ман блогер нестам, бес ҳар янго блогерам. Ман аз барои Аллоҳ як савол бутам. Ман блогер нестам, ман хеле чизо намедонам, мумкин шумо ту одам мебудӣ, ту суми масҷида хӯрдагӣ намехандидӣ. Хӯрдем, хуб кардем гуфта. Бугу занам се талоқ хӯрдай, бугу занам се талоқ хӯрдай. Ман қасам мехӯрам, биё. Қасам бихӯр. Ту гуфтӣ хӯрдаӣ. Бугу занам се талоқ хӯрдай. Бугу, мардаки, бугу. Чӣ ба ман қасам мехӯрам? Барои чӣ? Бугу занам се талоқ хӯрдай, бугу. Чӣ ба ман бояд қасам бихӯрам? Қасам бихӯрам, қасам бихӯрам, қасам бихӯр. Бугу занам се талоқ бобоҷон суми масҷида хӯрдай. Бугу, мардаки. Э, подожди, ман чӣ маҷбурам ки қасам бихӯрам? Бугу, маҷбур нестӣ, чӣ туҳмат менӣ? Ту барои ки ту худ гуфтагӣ ин гапа, ба дани худат. Хаб ки ту. Ту ин гапа ба дани худ гуфтагӣ, э. Гарри Поттер. Блогер. Ҳамун духтаре ки шумо заден, ҳамун духтаре ки ман чӣ кард? Шумо отказ мекунед. Иҷа уче нигоҳ кун. Иҷа дар кор нест, чӣ дар кор? Хуб мардакоед гап мезадед, мебинед иҷа гап мезад. Ба худо ай бера намебурен гап намезанен ҳатто. Просто нами друнда дромен хадна чорчашма лақидесен. Ман майрӯи мардаки нестам. Меомадем, нигоҳ кунед ки ман якним соат дар раҳ омадам, гуфтам ки бо матраб бисам лангари сайҷалол чуад агар зад шумо ҷавоб намегӯед. Ту қатъи ну мардак. Ман фолбин нестам, ман дилбин нестам ё банажи. Ман да фиридам, ман суратора фиридам шумо да. Шумо ҳамчун блогер буророн ҳақиқата гап занед. Турам блогер, иам блогер. Далер, э Далер. Шумо метавонед овози одама дигаргун када. Метавонед шумо овози одама дигаргун када. Э Далер, мара гӯш дорӣ? О. Ту дар ҳолате ки девона бошӣ, ман дигар қайта ҷо спорит кунам. Ака, ман девона нестам. Ман ба девона монандам. Ту мардак мебудӣ, ту гуфтӣ даже қасам хӯрдӣ ки ман ҳозир ба пеш тура меом балет каниро. Ина ман дар меҷаем, барои чӣ ту намеоӣ? Бугун барои чӣ намеоӣ? Мардак ту кундик сина задӣ, ман хестам рафтам. Ай ман тарсидан, ина ман дар меҷаем, барои чӣ намеоӣ? Ман именои қатӣ во мехӯрам, родной. Именои қатӣ во мехӯрам. Ту ку ту бизӣ. Охи ман уже ҳамин группатон занг задан ки ҷод наро. Мен занг зад гуфт наро. Ин ҳами имена бобоҷонут хест мара қатӣ Ҷамшед, Ҷамшед мара навист, ман ба ҳамун хотир наромадам, галасош аз мефаҳмида ки дар Ҷамшед як хоҳарак дигар намедонам, бародар, нигоҳ кун. Постави када. Бе савол шуд ба ҳамчун блогер. Ту чанд бор худат слова кардӣ, гӯш кун. Ҳамин эфири мара тамошо кун, ҳатто бо дар ҳамуҷош гуфтаестай ки худат гуфтаестай ки мара ки СМ Шарипов дар уҷа ба фикрам ки гапҳо ма ита кардай, ута кардай, монтаж кардай. Охи мардаки хеле намешавад. Ман любой гап, ҳамин одам вақте дар группа гап зад, ман любой гап ма гап задам, дурӯғ нагӯ. Дурӯғ нагӯ. Ялна биген ҳамун духтара ба духтараш зад, ян шумо гап намезанед. Пеш гап мезанад. Хайр муҳоҷир, сози хубӣ? Ҷонибек, салом. Шигр, сози хуб аст. Барои ки ай пеш шумо бизем. Инҷа гиҷо чӣ мекунем? Гӯш ку бародар, гӯш ку бародар. Иш ис мебарад, иш ис мебарад, куҷо охи гап зан дар кор? Ин уже айби мардаки нест. Фақат ба сабр, бе ҳақорат, бе ҳақорат кунед. Ин ҳаминҷа буромадагӣ экранда, ин ҳаминҷа буромадагӣ. И қавах гап мезади, экран буромада наметавонӣ, эфир буромада наметавонӣ. Любой ҷо буромадам, любой ҷо буромадам. Барои ки бугу, барои чӣ? Гӯш кун. Ман любой ҷо буромадам, любой ҷо буромагим, ту логикаи ма қатъи, ман задагим логикаи тура. Ман гапи худ ман гап мезанам, ту ина ин логика наист, ус и айрӯи мардаки нестай. Агар ту мардбача мебудӣ, нигоҳ кун ки агар ту мардбача мебудӣ, СМ Шарипов хаб кард. Агар ту СМ Шарипов, агар ту мардбача мебудӣ ҷура, ман ба худ ман нисбат ту хусумати бад надорам. Ман нисбат ту хусумати бад надорам. Ту нисбат гӯш ки СМ Шарипов гӯш ки зад ки нест, ман кайда гап задам. Ба гап задам хаб кун. Ту гарени? Ба гап задам хаб кун. Ту гарени? Ман гарениям. Ман гарениям. Ҳозир инҷа никтод мекунам. Ман гарениям, гӯш кун мара. Толи гапа гӯш кун. Никтод мекунам. Ту як бор мара гапа гӯш кун. Ту як бор гап мара гӯш кун. Ё хушрӯ гап зан, никтод накунам, нерви мада бозӣ накун. Ман нерви туда бозӣ надорам, не гап задум, гап задум. Гӯш кун бародар. Ту нисбат як минут, э бародару, бесин ман гап занам. СМ Шарипов, ман ҳама бародар. Мо бародар гӯш кун. Не таъқир намекунам, ба худои чӣ намекунам. Барои чӣ ту наметавонӣ қатъи ман гап занӣ? Савол. Қасам хӯрдам, э бача. Гӯш кун бародар. Муҳаммад, агар ту мехостӣ мисол ҳамин темаро мехостӣ ки бифаҳмӣ, бародар, Ту нисбати ман хусумати бад дорӣ, ман нисбати ту надорам, бародар. Ман любой ҷо ба пеш. Гӯш ку, бародарҷон, ин хел моментҳо моментҳое ҳастанд, ки бародар, бе бача, шумо бикши, охи Муҳаммад, бикш ёра, ман гап занам. Гӯш ку, бародар Муҳаммад, мақсад, любое время, кадом вақти ҳамин момент мешава, бародар, инама хоҳиш мекунам, айта ҳамчун бародар, ба хотире ки тоҷик против тоҷик нашавад, тоҷик тоҷика накушад, тоҷик тоҷика дашнома ҳақорат накунад. Ту дар ин ҳолат метавонӣ ки, бародарҷон, смело номрои мара бигир, бихоҳӣ бигир, як ҳаҷида сохранить, ки ҳамин бародар ягон ҷурат залал намекунам. Як ҳаҷи як да бигириш, бародар. Ҳамин хел моментҳо қади ту метавонӣ ки мара занг бизанӣ, бигӯӣ ки бобои Лангари ҳаминҷа ҳамин хели шидага. Ход бобои Лангари нагӯй, ягон гапи пастм зад. Не, як минут, як минут, ҳамин ҳамин қадар ман мегӯм, тамом. Иҷа ин мардак уже давление ш баланд шид. Гӯш ки, бародар, ту метавонӣ. Гап намезанам. Не, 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 ту гап за, ман иҷа бад гап гӯш мекунам. Гап за, бародар. Нигаҳ ки, метавонист ки ҳамин хел бибурой, бигӯӣ ки бародар, ҳаминҷа ҳамин хели шидаге, ҳаминҷа ҳамин хел шидаге ку, ҳаминҷа чӣ фикр доред, ҳаминҷа чӣ хел шидаге дар ҳаминҷа. Ман мефтум ки ака, медонистум, мефтум, хай ака, ҳаминҷа ҳамин хел, дар ҳолате ки ман дарак надорам, бародар, дар ҳолате ки ман намедонам дар инҷа чӣ гап шидагиай, дар ҳолате ки ман ҳаминҷа як ду бор омагиам, дар ҳақиқатан ҳо рекламаш кардагиам, ҳамчун бародар. Ту весь история нақл накун, мо дар ҷавобаш гап занам. Не, ту гап за, бародар. Як куплет, як куплет гап за, бо ма гапи хима бугум. Бояд тайга шумо агар хаб кна, одам 10 минут гап мезанед. Ман охи нигаҳ кида, бародар, ман хеле разбор ам, хеле кашокашам намефорам. Охи причём разбор, кашокаш? Вақте гап задӣ, як ҷумла, ду ҷумла гап за, бо одам гап зана, бо ту гап за. Шуморо агар Ман ки гап задам, гапума покиза гап мезанам. Ба як соат гап мезанӣ, одам бояд хаб кна беҷавоб. Конечно, меҳмонам дар хонат, любой хел гап мезанам. Бояд ки одам Меҳмон атои худой. Ки ту вақти бояд мебуромадӣ, э бача, хайри муҳоҷир, ту вақти бояд мебуромадӣ, ки уна одами раис буромадагӣ буд. Ҳозир хаб как. Ҳозир ту хаб как, ҳамо экрана ма тура худам файрод кардам. Ҳозир хаб ка, дамта бигӣ. Гӯш ка, ки ма чӣ ба ин қадар вақтмо, давоми 6 моҳ, давоми 6 моҳ проблема дорем, ту наметавонӣ бибурои эфир қатъи ма масъаларо ҳал кунем? Ҳазор раҳмат, ҷавобитум. Бале. Бародар, биромадам, айта бахшиш пурсидам. Буд кардем. Муҳаммад. Зано тагом, бобои Лангари, зано тагом. Ҳамара бикиш, админо, пок, ҳамара бикиш, беғарза. Шумо зан, шумо, шумое ки душмон мекунед, шумо занои худтона карда наметонед, шумо мардак нестед. Хайри муҳоҷирам. Хоб, нигоҳ ки, биромадӣ, бахшиш пурсидӣ, ман бахшиш пурсидам аз ҳақоратҳо, так? Бародар Эсем Шарипов, вақте ки ман дуромадам, қатъи худа дуромадам, гуфтам ки шумораи, бародарҷон, як минут гӯш кӯ. Не, охи ман савол додам, ҷавоб те. Не, ман ҳамин саволи тура ҷавоб додистам. Ман вақте ки дуромадам, ту ягон чиз ногуфта, ма якм якм ма бахшиш пурсидам. Аз якдигари бахшиш пурсидем, ҳо, ту пурсидӣ, ман пурсидам, так? Гапа гӯш кӯ, вақте гуфтамат, бугӯ ки ҳова, бо дальше ша мегуму тохи. Ман якм бахшиш пурсидам. Саволи ҷавоб надодӣ. Не, ман ҳамин саволи тура ба праги ҷавоб метам, ба пра ҷавоб метам. Ма биромадам, бародар, биромадам, бародар, гуфтам, ба хотири Алло, бас, дар кор нест ҳамин кору боро. Мо мешава ягон вақте ки як ҷо мешинем, ҳамин гапҳоро гуфтам. Гуфтам, бародар, ма эҳтиёҷ ба бахшиши там надорам, не ки бародар, чизи бад набуд, бахшиш. Яъне ки гуфтумед ки барои чӣ гапи, бародар, ман гуфтумед ки барои чӣ гапи, чӣ кори, чӣ чизе ки шид, нашид. Ҳақоратҳоро мо только закрыть кардем, туву ма. Не, охи нигаҳ ки, Муҳаммад, охи бародар Муҳаммад, бародарҷон Муҳаммад, гӯш ку, бародар, да. Ҳақоратҳоро маҳкам кардем, дуруст ё не? Саволи вақте ки одамизод, Муҳаммад, вақте ки одамизод бахшишпурсӣ мекуна байни якдигар, дигар усниш дар кор нест. Ай рафтан ҳамин гиҳра бикови, буш меброя, бародар. Охи ман тра накофтам, гӯш ку мара. Баъди ҳақоратҳоро бахшиш пурсидан, темаҳои ҳақората маҳкам кардем, ҳо ё не? Не, дар ҳолате ки ту мара хести, видеом кардӣ, чӣ хел мешава, бародар? Аки ту иҷа мара гуфтанӣ ки за язык биқапӣ, то что мо дар уҷа темара маҳкам кардем, ту матра видео накардам, бародар, эҳтиромат кардам, рафтам. Хел ту мара хеста, видео мазоқ карда, издеваться карда. Яъне ки ман бояд видео? Конечно, бародар, бояд ҳами тишина ҳамита қад мерава байни ма ту бахшишпурсӣ шид. Не, бародар, байни ма ту бахшишпурсӣ кишид. Гӯш ку, бародар, мегум, та гӯш ку. Мо бахшпурсӣ аз як мавзӯи алоҳида дар дашном. Аз як мавзӯе аз ма вақте ки гуфтумуд ки аз тамоми чизаш ма гуфтумуд ки бародар ма кунҷиковӣ ва исусра нағз намебинам. Чӣ хел корера ки ту кардагӣ нисбаташ беҷавоб мемонад ба логикаи ту мешавад чунин кор? Бародар, ту нигаҳ кун Муҳаммад, ту дӯст медорӣ ҳамин хели фитнара, ту дӯст медорӣ карди, ту бояд ҷавоб ти давай. Чӣ хел вай ҳам хел воздух мест? Да чӣ кор? Ман тура гуфтумуд ки бародар чизи бад набуд байни ма ва худат, бахшиши зиёди. Ӯ хеле гап намешавад. Барои ки Муҳаммад, барои ки ту ин чиза дӯст медорӣ. Ту бояд ё доказать кунӣ ё рад кунӣ. Ин ақидаи ма ҳай бародар, ақидаи ма ҳай. Бугӯ барои чӣ? Амакша расидай гуфтӣ? Ту бояд ё рад кунӣ ё тасдиқ кунӣ. Барои ки дорум бародар, чӣ хеле ки ту бировардӣ занакора рӯҳошона пӯшондӣ. Гӯш ки Муҳаммад, яъне ки дар ҳамин гап тасдиқ валлоҳ қасам наворе дорум ки ҳамин чиз мада биромагӣ гуфтагиян. Валлоҳи биллоҳи таълои қасам. Тасдиқ дорӣ ҳамин кора, яъне ки Муҳаммад, ту вақте ки занакора меброрӣ бародар, Муҳаммад, вақте ки ту занакора меброрӣ бародар, гӯш ки Муҳаммад, вақте ту занакора меброрӣ лицошона мекашӣ, маҳкам мекунӣ, ту тасдиқш мекунӣ ку ту мегӯӣ кор ягон исус аку кори ту дига дай кори ма дига, ин хел гап нест бародар. Не, ҳамамон ҳар як гӯш кун мара лангари, ҳар як чизое ки ман нисбат ба претензия дорум ман гап мезанам, ҳар як чизое ки ту нисбат ба ман претензия дорӣ ту гап мезанӣ. Ягон ҷои мушкилӣ надорад. Хорошо бародар, марҳамат, ина пеши бачаҳо да мегумуд, ман ина эфир мекунам, марҳамат биё бидро дар эфири ма гап занем бародар. Ту ин оз дар эфири чӣ ба бо ман аз ҳарака эфир бирам? Не, барои ки ман охи вақти надорам дига қатъи 7-8 кунам дар иҷа бародар. Ту мехоҳӣ Муҳаммад, ин тема разговори буд ки инаи разговори иҷа буд. Ту агар ӯ темара бихоҳӣ бародар, ина ман тура ҳамчун бародар мегумуд ки ина мара бугӯ ки эфир ки тамом биё бидро аз аввалин ҷое ки сар шуд бародар. Мушкилии мо муҳим нест, ай 7-8 барои гуфтагии ту? Не, не, муҳим аст. Я охи бародар, ҳамин ҷам туҳмат буд болои ман. Иҷа бачаҳо бисёр омадестанд. Муҳаммад, обсудить кунем ша. Чира обсудить кунем? Ҳамин мушкили байни худмона. Мушкили ки мушкили байни ма ва тура ё ки айна ин масъала? Байни худмона, ай ҳардумона. Хорошо, ман эфир мекунам, тура даъват мекунам, биё эфири мада гап занем. Барои ки ман чанд бор эфир ту биромам, ту як бор меҳмонӣ ма биё чӣ кор мекунам бародар? Ман дар кор нести кор. Вот диди такаббури бародар. Не, при чём дар такаббур? Ман дар кор неста ин кор. Бародарои ҷа омагӣ бисёр омагианд. Ту мехоҳӣ ки кор тиши нашавад? Чӣ хел ман мехоҳам кор тиши нашавад? Не, мехоҳӣ ки ман тура видео накунам? Бародарҷон, вибр дар тай бихоҳӣ видео кардан бигӣ. Ихтиёр дар дасти ту. Яъне ки ҳал намекунӣ. Эфир наимрӯ ҳал намекунӣ. Туҳматҳои кардаӣ. Ту меои эфири ма? Ма чӣ ба эфир ту барам? Ту мара туҳмат кардаӣ. Ма чӣ ба эфир ту туҳмат кардам? Анаму замоне ки ту омадӣ, баъд мебинӣ ки ки кира туҳмат кардае. Фаҳмидӣ? Дар назди ҳама маълумай. Дар назди ҳама маълум. Ягон маълум нест бародар. Аз видео якум барои бачаҳо, барои бародаронам, аз рӯи якум, аз видео якум хоин гуфтан. Кани далил? Бале, бале гуфтам. Ман дорам ака. Бародар Муҳаммад, ман дорам. Наметӣ? Барои ту биё эфири ман, ман ишона дутам бародарҷон. Ту гапа дар назди халқ гуфти, ҳама да ошкор кардӣ ки ҳамин одам хоинай, так? Хоин ҳасти бародар. Доказать кун ки хоинай. Биё ман доказатат кунам. Ту биё ман доказат кунам. И балаболӣ нест? Нет, конечно. Яъне ки Нет, конечно, чӣ ман бояд дар эфири ту лично биброма бигӯм ки бишинем гап занам. Ту биё эфири ман, ман гап занам. Ина ту биё эфири ман гап занам. И балаболӣ ту вақте Не, барои и барои и барои хитай одам хоинай, ну далил надорӣ. Ман дорам бародар, ман далил дорам бародар. Ман дорам. Ман дорам бародар. Биброр видео да нишон те. Марҳамат биё ҷои ма биё. Ман намехоҳам фитна, Муҳаммад. Ту биё ман чиз мекунам. Муҳаммад, дар инҷа бачаҳо бисёр чиз кесанд. Барои ам аиса пас гиря накунен. Туам момаҷонам. Э не, ака не, не. Э не, не, Муҳаммад. Аиса пас гиря накунен. Мардум шумо худтон диден. Э не, мардум дидеста ҳама чиз. Далил надорад. Охи мардак ками ҷа нишон, мардак ками ҷа нишон те. Ман дорам. Дар назди аудиторияи худум нишон бите, ки ҳама буга, ки ҳо, ина действительно ту хоин будаӣ. Нишон бите. Ма ту должен нестам. Должен нести, ту гапа гуфтагӣ, и туҳмат мешавад. Э, бикиш охи, и арусота бикиш, ма гап занам. Бачаҳо, хаб кунед. Туҳмат ҳамин чие? Туҳмат, калимаи туҳмат чӣ маъно дорад? Калимаи туҳмат чӣ маъно дорад? Калимаи туҳмат? Туҳмат чӣ маъно дорад? Э, Муҳаммад, ма дар коритам, и тариқ қанчиқӣ не. Биё, мардак, бори гап занем. Кадом кор ҳамҷа қанчиқия? Кадом кор ҳамҷа қанчиқӣ будозӣ? Ман тура савол додам, калимаи Агар ту мардак бошӣ, дар ҳамин ҷо ҳози гуфтӣ, ки дар ҳамин ҷо гуфтӣ, ки бародароро намебурам, бо бировардишон. Ман нарасидам, худшон буромадага, ман нарасидам, бикшен. Ман медон, э, ҷура, гӯш ки, те ман ба ту ягон гулак нестам. Ту дар эфир гап занед, тамом. Бикш овозора, э, админо, илтимос, гуфтам амора, бародаро, шумо подписчикои ман чӣ дар кораи ҳамин поставить кардан? Э, инами хеле ки ҳастем, барои ман намиём, намефурам, ки биём. Туҳмат чӣ маъно дорад? Туҳмат маънош ҳамин, ки ту эфири ма биё, ман қатъи гап занам. Худо нигаҳбонат боша. Инам қадар мирғӣ, инам қадар мирғӣ. Айс пас гиря накунен, гиря накунен. Чӣ ба э сад видео ки фаҳмӣ, паноҳ ба худо. Иди нахуй. Қанчиқи ту, қанчиқ. Эсем кари ва калимаи калон, қанчиқ. Номи ту эсеми қанчиқа, тамом. Тамом. Палангон, ҳамат модду зеда. Ҳама каса бешаи палангон мегӯянд, та аз даҳанат орриқ мебурояд. Удалить кардам. Хоб, дидем, бародаро, чӣ гунаанд одамо. Ва мавзӯи муҳими дар ки меояд, ки мебуроянд, ина ман ҳал карданим, ина ман эфир мебуром, ина бо дидем, ки эфир мебурояд, чира гап мезанад? Мега, ман аз дашноми кардагӣ. Як секунд, брат. Дар ҳамун ҷа хеле подводить кардем, аки ҳозир зинуктона бигирен. Дар масъалаи дашнома мегум, ҳо, ту дашном кардӣ, ман дашном кардам, маҳкам кардем, но мавзӯи асосӣ мондагиай не. Ин мавзӯъ чӣ хеле гуфтак, 7-8, яъне ки мавзӯи асосӣ барои 7-8 буда. Ман ин масъалаша 7-8 намекунам, яъне ки ҳозир ним соат зиёд қатима шишти, гап задӣ, но мавзӯи асосиро гап задан чӣ ба гап намезанӣ? Барое ки надорӣ, барое ки туҳматай. Туҳмат чия мегӯ? Мега, туҳмат эфирмабиёй. Маънош туҳмат оне ҳастай, касе надонад, ки гапера мегӯӣ, ки асли воқеӣ надорад. Имрӯз ба пага ё интизоранд, ки чӣ гунае ки наи зана, чӣ гунае ки наи далера қариб поставить ба хоинӣ кунанд. Марам имрӯз ба пага, ба фикрам, поставить карданиян ва ана ҳамун поставить а далел нишон доданиян. Ҳамира агар ё жда доранд, чунки имрӯз ба пага аз гапи гуфтагишон сол мешавад, аз муҳлате ки ҳамин гапа гуфтагия нисбат ба ман сол мешавад. Кай далел тат мебурорӣ? Биромад дар видеош открыто: ту хоинӣ. Кани далели хоин гуфтан? Дар пеш чашмтон дидем, ки рӯпарӯ ина бисёр гапошонда мега, ту мардак бошӣ, рӯпарӯ бибиёем, айпеш биёем, гап занем. Ин айпеш ҳамин ранги айпеш суҳбат буд, айпешам ҳама хел суҳбат мекунӣ, не ки дидем, ки ту чӣ гуна ҷавоб метиҳӣ. Ҷавоб наметиҳӣ дар савол, ҷавоб наметиҳӣ, чунки мирғӣ, чунки балаболӣ. Мушкил дар иҷа чиай? Мушкил дар иҷа оне ҳастае, ки мардум ҳамира дарк бояд кунанд. Ин чиз дар пеши чашмтон аён буд, открыто шумо дидем хитон, чӣ гуна одам думбаша тов метиҳад, ай савол мегреза. Юмар, эфир бубро, рохи эфир бубро, биё охи эфир, Умар. Кай Муҳаммад, мақсад масъалае ки Юмар Билол то что сабур мегӯӣ, ки чӣ карда? Охи, ман дигар куҷо бурам? Ӯ вақте кора карда, дигар қасам мехӯрад, дигар ман куҷо бубурам? Хайри, ман намехоҳам, ман намехостум нисбати ягон гапи чӣ бугум, лекин ҳамон одам вақте ки дар эфир буд, ман ҳамун замон тура файрод кардам. Ман дидам, ки ту дар эфир гӯш кардӣ, чӣ ба набуромадӣ? Ман ба ман мехоҳам пир аз логика. Ҳамон одам қасам хӯрд, ман ҳамон одам мегӯям, ку қасам бо қасам, гапи ман дигар вазн намекарда уҷа. Не, чӣ хеле ки ҳозир нами далерам подводить кард, там ранги ҳаму чӣ ба ина ҳозир буромадӣ, гап зед, чӣ ба пешаё буромадӣ, гап зед, вақте ки ҳам буромад, чӣ ба набуромадӣ? Нигоҳ кун, ман мегӯм, ки нам занак омад, мегӯм, мега, ки валлоҳи биллоҳи, мега, наёмад. Дигар гапи ман чӣ мешавад? Қасам мехӯрад. Яъне гирехте, яъне ки аз ситуация гирехте, на? Не, ма дар поён будам, не ки баромадан чӣ фоидае, ки Баромадаи ман чӣ фоида ки одам қасам мехӯрд, гапи ман никто мешида. Одам қасам мехӯрд, значит ман дигар гуфтам баъди қасам хӯрдани ман куҷо бубурам дигар? Қасам намехӯрад. И хел одаморо қасам наметӣ. Лангули ба овоз ба қасам гуфт ки Идриса ки унам одам ба номи Аллоҳ ки ҳамҷинсай. Ино қасам надоранд. Ино имон надоранд. Масъала ҳамин як чи масъалае ки ҳамин ҳам мисол ҳамин разборо дар киҷое ман барои як видео ман хоб бовар кунед хонем қодава на бобоҷона тамошо мекунам, на лангарира, на хита, ягон касе на бовар тамошо. Як видеотон ҳам эфир буд, тамошо карда будам ки бахшишпурсӣ мекунам, ҳама дидам, намегум надидам. Ҳамоша дидам ки бахшишпурсӣ. Ман фикр кардам ки туҷа точка нуқта, не ки дигар надидам ки бо ин разбор. И одам дашном дар асоси оне буд ки туҳмат кардагӣ буданд. Дашном натиҷа буд. Аз натиҷаҳо бахшиш пурсидан закрит кардем. Баъди бахшиш пурсидан бо ма дар ҳамон эфир гуфтам ки ҳоло тамом шудагӣ неста, биё ака мегзарем дар бораи туҳматҳо мерем. Биромаднем чӣ хеле ки ҳозир биромад, ҳамонҷо ай мавзӯъ грех рафт. Дар асос гап назад. Баъди и нигоҳ кун мара. Баъди и бо дашном кард. Ҳозир наистод ки ман дар ин бора гап занам, баъди и бо дашном кард. Чӣ гуна бахшиш пурсидан мешавад ки баъдаш бо дашном кунӣ? Не, мақсад як чеда, акай ма ба ягон кас кор мақсади роҳи ҳамин ҳал чие ки ҳамин мақсад дар ҳамин ютуб нашанд. Ин ҳозир ҳамин ҷамъа истод гап мезад, ҳал мешид. Не, чӣ масъала бояд мегӯям дар бораи ҳамун туҳматое ки то што холӣ. Бале, туҳмат кардагӣ ҳамонро ё ки буро доказат кунад ё ки рад кунад. Ҳамин гап просто ба худо ку. Ин ҳозир гуфтумш ку, гуфтум ки ин ҳозир гуфтумш, гуфтум ҳамин гапҳо асл дора, мегӯяд ки ҳо гуфтум агар ин доказатш ку, мегӯяд доказат эфир биё. Ина чӣ мегӯӣ одам аба? Нигоҳ кун ака, мақсад ҳамин масъаларо бигирен эфира чи бовар кун ака, чанд давлати рӯи дунё мерам ку, бовар кун ман хеле чи ютуб қа дурам, кам-кам бам бизнеси хим кори хим қати мерам видео мекунам, ки ҷое мерам ҳамин масъала саволо метам, мегӯм ман на қати бо ягон як тварай, и одам як тварай. Кӯдаки хича дар даҳанат бугом гуфтагиай, хиштомани хича расидагиай, и одам як тварай, ай сипас иё якта якта баромадан мегирад. И одам як тварай. Масъалаи ма аку темаҳои зиндагишон ма ана ишта уже ма кор дорам ака испас. Ма ранги одам даъватш кардам, дидем шаки уже мо дарк кардем ки одам намеброя. Мо мебинем ака испас агар мешавад ки биброя, хай ма бо қатиш гап мезанам ҳамин масъала ҳамин эфири ӯ эфир занака ҳам хича расидӣ ҳам духтарша. Ина ёра меброрем оли. Нигоҳ ку эфир агар ҳам ҳамон одам далел дошта бошад, ягон чизе мисоли гап агар далел дошта эфир кунам, мисол ба дигар телефон агар нишон бида ки ина доказат ки набоша, хай бародар ма мисол чиста чиста адуши ака. Ҳама да паният най ки, ҳама да паният най ки ҳам одам чизое ки гуфтагия нисбаташ далел надора. Ҳама да паният най. Не, махта бароям гуфтам ки ака мисол ягон ҷо и мардак ки мепаният ни ба бахшиш пурсидан ягон ҷош ягон камбудӣ буд намешава, ягон ҷош кам намешава. Хай ҳамин ҷо ма дар сари қаҳрам буд, такаббуриш мемондай ку. Мақсад аз сари қаҳрам буд, мара видео кардӣ, ман қаҳрам кард, трам видео гуфтам, гуфтам хоин мисол ман намегум дар видеои ман ака ошибка бисёр ай, ман намегум кто шуд, не ман свитой, ман хелим дар чужой мо кадом мегӯяд ку Худованд худаш тоқ аз зоти пок аст, ҳама банда мақсад хатогӣ дора. Ҳамин як бахшиш пурсидам, уже дуран ушам ишам мисол наму як видео гатам дида будам, қати Рамазон медура бахшиш мепурсад чӣ мекунад. Аммо и қашам ман дида як релиз дида будам, бахшиш мепурсад, амтари чӣ кардагиян. Мақсадам ба бахши ҳамин тема бахшиду айби баш як любой давлати рӯи дунё мерам, ку ҳамин масъаларо медиҳам, куҷои бачаҳои боло ягон чӣ мешинам, мегӯм охи на эсема мешиносам, на лангаришам бигӯям дар як моҳ ду моҳ як бор гап мезанам. Мегӯм охи ман намедонам чӣ кор кунам, ман ҳамин масъала чӣ кор кунам, ман намедонам охи чӣ дар бораи чие. Чиш айба имена? Чиш айба имена ҳамин корда? Не, мақсад ки байни тоҷик дар ҳамин разбор намезеб, ба мақсад дӯстӣ кунем, бародарӣ кунем, ҳамин ишқ ба хатогӣ Бобоҷон 88 бибро, рӯз шид бро, даку ҳал кунем масъаларо ки ман дигар намебром эфир. Бобоҷон 88. Апаҷон, ман дар масъалаи кор надорам, ман масъалаи ҳамино мегӯм. Не, ҳамиҷа гӯш дорам. Ки ҷабрдидо мега ки моро эфир биброре, бечора вай телеграм надора, мега ватсап да группа кунанда, мо броем гап занем ки чӣ хел аҳдияра лат каранд. Овардум дар хона нигаҳш кардам, сабур омад, бур сар даҳан кард, либосш харид, сумш додан, даҳанша бастан. Гуфтам охи ман надорам ду телефон. Каниаму? Ман ҳамин сарма вайрон мекунанд. Ватсап да ҳамаро партофтам. Причём дар иҷа ватсап, ман телеграм даем. Не, дар ватсапи менеҷер партофтам ки менеҷер вайшу куна, группаш куна, ман як телефон дорам. Касе ки гап зада бия эфир. Чӣ айба ҳамиҷа? Барои чӣ ман хайри муҳоҷир, барои чӣ ман бояд қатил ангули дӯстӣ кунам? Не, ман ки то что именно қати мақсади гап ки ҳамин видео мисол байни тоҷик ба тоҷик ман нами қадар да ма ака бовар ки тамошо ҳам намекунам. Барои лангули дагӣ ҳамон номро як пора бигӣ. Ту ки бидуроен личко дадай бора гап занен. Ту ҳами ягон видеои мара дар бораи лангули дагӣ? Фақат намур эфир дагим, тамошо накардам. Хай дидагӣ нести, куҷо дига қазоват мекунӣ ки ай ба як кас мебина? Не, унао видеое ки пеш ки дар Москва дидагӣ будам, то что ӯ як кала мемона, хита ҳақорат мекуна, ё ки ҳами хеб мақсад айзанда чӣ кор мекуна. Ман дидагӣ будам видеои пеш дар Москва будагим, дидагӣ будам. Хай на дига айс пас мақсад мисол. Не, ман ака, ман отрицать, ман мегум ошибка ора ман медонам, ҳо, то что на ӯ як шира монда будан, ана як пайғамбар ақо худоро ақо чӣ кор мисоли гап Исус ҳақорат кард. Ман дар ҳеҷ чиз не, ман даже ман гуфтам ки ҳами ошибка бояд дар YouTube намемондем. Ҳамин чиз не то буд. Ба хотири ҳар вақти ӯ видео тамошо ҳар вақти мақсад пайғамбари худоро ҳақорат мега ки ана лангули мега ки ана ҳамон қадар корое ки кардагиай хаймонаш бигзара бирава маҳкамаш кунем. Ба инем қадар кор ба бояд ӯро мегуфтам ки хоб бародари набиё дасти мардакӣ метем. Ма дар куни ту чӯ мезанам. Ма ӯ гапҳои гуфтагита нисбати ма кардагӣ на камашда, на камашда 200-300 маротиба аз даҳани ӯ калимаи зан тафаллум кунам баромадагиай. Ма и калимаҳоро кунем хеле мекунам ки ҷонаш дар нуки биниш бия ёдама. И одам медонам чӣ мефораша. Ине хеда эфир бура бугум ки ма бугум ки хай братан чизе буд набуд, хай биё давай дӯстӣ айс пас бахшидем бахшидем. Инами мефораша. Ҳами кида маъқулай ҳами хе кор. Инами любой татози бибро, агар ки ҳами корро бигӯен ки ҳами хел мешава, ма тра мегум, ма намедонам нисбат чӣ бугум вообще, ма тра мегум гуфтесам. Ина оз бибро бугу ки ма тра дамира 200 маротиба ҳамсарта дашном мекунам, ту баъд ям мехези мара мегӯӣ ки хай хай чизе буд набуд, биё братҷон даст метем баъд ям дӯстӣ. Мекунен ҳами корро. Ҳами корро дар хато намебинен. Даюс не войдёт, брат. Ҳамин корро дар хато раво намебинем. Чӣ ба ман бояд дар худам раво бинам? Кадомед ки ҳақ боша ман қабулш мекунам. Любое время ман даги ки ҳамин круг, не только ҳамин круги блогеру даже дур шидагим, худам тоқа дига би. Барои ки ҳамин қаша дидем ки ҳамин круг як ҷо шава кун нито мешава, тоғри намегира. Мунис 22 23 бубро охи, бубро эфир да гап за охи. Бубро эфир да гап за. Ба ҳамин хотир бародарои азиз, як ту темара чӣ медонӣ? Ту мавзӯра чӣ медонӣ? Ту суҳбат карда наметонӣ. Бубро эфир. Савол те савол да ҷавоб тун. Ва эфир буромадагӣ монолога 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 диалог фарқ намекунанд. Мегӯ мега ки бе гап занам гӯш кун, мегӯй ки хоб агар ки манам хеле бестам набарам шад то охира гап мезанам. Худаш бадани худаш гуфтаистай ки ман омадам бояд гап занам, ту хаб кунӣ. И чӣ хеле суҳбат мешава вақте ки одам гап зана як кас дига пок за хаб куна. Суҳбат диалог оне аст ки ту гап мезанӣ, ман ҷавоб метиҳам, ту аргументировать мекунӣ, ман ҷавоб метиҳам, ту савол метиҳӣ, ман ҷавоб метиҳам. Инаира мегӯянд суҳбат. Ӯра мефора ки ӯ бояд гап зана, ман бояд то охира хаб кунам. И чӣ хеле суҳбат мешава? Баъд дар ҳолати забон хондагӣ, дар ҳолате ки гап мезанӣ, ҷумла гап аз ҷумла иборатай, ҷумла аз калима иборатай, калима аз ҳарф иборатай ва як чанд ҷумла бо як мавзӯъ мешава. Яъне ки дар доира як мавзӯъ суҳбат кардӣ, пауза мешава то ки собеседник ҷавоб бития, баъд дига инора гап назанӣ, 4-5 мавзӯъра дар як диалог гап мезананд, баъд мегӯяд ки ман буд кардам. Комше коми ӯро бояд ҷавоб битӣ. Ҳамаша қаб каша мешава кор. Кор қоида дора. Зинак та биги саволо додум ҷавоб те, савол додӣ ҷавоб метам. Ин аира ман мегум қоида мебурам мегӯяд ки ман логика тра задагиам, ту логика мегӯӣ. Яъне ки и мақсадиш оне астае ки ман намехоҳам суҳбат кардан қати ту. Агар бифорда қати ман суҳбат кунӣ, хаб ки ман то охира гап мезанам, мебурам мерам. Ин намерам, ин намефора лангулира. Инам хеле кор. Адай да куҷо ай хеле кор. Нигоҳ кун акай Муҳаммад, масъалаи ҳамин шумо мақсад ки ҳамун одам ай туҳмато бояд бубурад доказать ё ки бахшиш всё там зема закрыть. Хай на този мара мегӯӣ ки под каҷалай. Хорошо, буро мардум нишон бите ки пои ма каҷалай, ман ягон претензия надорам дар кори ту. Лекин агар пои ма роста набошад, пои мара каҷала бугӯӣ, ту бояд дар кори худат ҷавоб бугӯӣ. Чӣ ту пои мара каҷала мегӯӣ, дар ҳоли каҷала нестай? Не, ман ана ман ба мақсаде ки ҳамун одам бояд бурои ҳамун то что чизе ки мақсад ҳақиқат надошт гуфтагӣ, ҳамра бурои мақсад дига гӯяд ки ҳамин чиз дурӯға всё. Бале, ҳақиқат чаё ки тасдиқ куна, ё ин ки наметавона тасдиқ карда, ба кала бира бахшиш пурса. Ва оне ки ин қадар муддатҳои дароз дашном кардагиай, бояд харвори муттаҳам шида бахшиш пурса. Яъне ки медонем бахшиш пурсидан чӣ хеле ай? Вақте ки ту действительно сидқан мефаҳми гуноҳи ту, хита пушаймон мешавӣ ба бахшиш мепурсӣ. Тари не ки э гӯш ки ман задагим гапи тира хай бахшидем бахшидем. И бахшиш пурсидан нест ай братан. Не, гапи 100% брат, ман нашуди тари ягон претензия, то что мегӯ неправ не, мақсад дига ҳамин як чиз, як точка, нуқта шава, мақсад ҳамин чиз бовар кида, ки худ нем дуруни Тоҷикистон дар мозӣ, ки ҷои нами круги бачаҳои бигем нормалӣ мерам мешинем, ин ҳамин темаре мега ба худо айба намедонам. Охи мегӯм яка ман як сол чиз ай круги блогеро баромадагим зиёд даже ба кор бори бизнеси хидма ман намедонам. Сал даже ҳамин бобоҷонам ина лангарам Аллоҳ шоҳида мумкин як ним ду мош гап назанам. Ягон масъалаам хат ягон кор хат боша ака ҳамтари хизмат дар Москва буд чики всё. Дар умум мавзӯи мо маҳкам нашидан ба зарари ҷомеа нест, ба фоидаи ҷомеа, ба зарари ма, яъне ки чӣ нисбати ма гапҳоеро гуфтагиян ҷавоб додагӣ нестанд. А ба фоидаи ҷомеа барои чие? Ҳамин причина шидагие ки ман одаморо касякоша ин рӯзо дар шумо нишон метиҳам. Видеоҳое ки ман зидди ё мекунам, ягонташ хато нест, ягонташ ғалат нест. Дилхоҳ видеоеро ай рубрикаи антидаҷол мисол биёрмада ки ҳамун хатоай ғалатай ё ин ки зидди мардумай. Ягонташ ҳамаш ба фоидаай. Не, гапа 100%. Баъд ин ман як чи мегум нашоти ҳамин ниёзмандо, ин ака мақсад ҳамин як чи мегум бисёранда ҳамин ва ман худам ин мешавам дурун Тоҷикистон даем як инакда менам ягон инакда ягон чор панҷ як видео ягон мекунам. Аллоҳ шоҳид ку монтаж амро дер мекунам ку хатид я намуди гап мезанам мега ту мошенник намепартоишо я папаҷон монтажа буд накардам бе буд чӣ кунам мепартом. Мақсад ҳаст неблагодарнишам не ки ҳаст дастдорам ки 4 сол пеш маро ёрдам кардам ку то ҳозира мепурса. Бачаам сози хуби, саломатит хуб. Ё як ҷо як видеош мебинам бачаҷон чӣ байта мушкилӣ дорӣ, мақсад ҳаст. Не ки неблагодарни анам чиёшам ҳастанд ки мақсад дигар намефаҳманд қадри корта. Хай ака дар ин мавзӯъ нест. Не, мақсад ака ҳамин масъала боша, ман хай бо қачон гап мезанам, эфири худат меоянд. Ҳамин темара дошта бошанд далел. Ки ниё ки мара яхе гап зестай ки дар кор бошта биё эфири мада дар кор нест. Мада дар кор нест эфири рафтан. Мада дар кор нест ки ту чӣ кор мекунӣ намекунӣ. Просто гирья накунен. Гирья накунен айси вақте ки ломи лахчадор хири мидроя ай таҳтон то даҳантона. Гирья накунен. Всё. Не, оз анам ки тарафи оз дури ки анам чӣ кунам экран намебинам. Ки микрофон та гирён ки гап зада метавонӣ ака Шаҳбоз микрофон. Омадааст овозаро? Бале ака Шаҳбоз. Хайр муҳоҷир, хайр муҳоҷир, хабка ака Шаҳбоз гап занам чӣ мега? Гӯш кесем ака Шаҳбоз. Не, ма ҳамада салом алейкум. Ма просто смя гап будум брат ки то что як дар ҳамин видео як шеър мегӯ ку брат, то что мегӯй Абу Ҷаҳл мусалмон шиданӣ нест. Бале. Ки брат ту прикинь ҳамин ҷамоате ки ҳузур дорад дар эфир, ман шахсан номи ҳеч кара намегирам братан. Ака прикинь да братан ки нами ҳама амира хонада падару модараш насиҳат мекунад дигаву дигараш. Ман қадар мегӯм брат сарта вайрон накӣ. Мисол мо ҳам чанд сол ҳамин дурудаём мардум ба гап ислоҳ намешавад. Сад доказат, сад далел биёр пага одам як кори хуб кунад бо мардум рула усто меда профито гап мезанад. Абу Ҷаҳл мусалмон шиданӣ нест короче брат. Мисол маънии калон дорад да иши барое ки чӣ бигӯм мебинам беҳад хата афкор кардест уже психически. Ман ситуация тара мефаҳмам брат, ман ҷои туда будам. Мақсад ман ҳеч чиза мефаҳмам, мумкин бисёри подписчикот нафаҳманд, барое ки иҷада будан осон нест. И блогерӣ тоқа гап занид қати сум кор кунӣ нест брат. Пример да примери ноз буромад ӯ бародар ҳамқа даъватш кардем хай муҳоҷир буро буро набуромад. Мега ки охи буромад ман ғайрат дар кора, и қувва дар кора ки бубурои қати ҳамаи хе гап занӣ. Рост мегӯӣ? Хайр муҳоҷир сози бародар хубӣ. Ба фикр марам. Ака ҳамон одам ба ҳама чи қасам хӯрд гапи ман бугум ки о ти намехоҳӣ зана кард бо қасам мехӯрад ки накардам. То мо факта гуфтаистем ки просто тарсиди набуромадӣ, е факта як қабул кун. Тарс не ака, ма ӯ одам гап зад дига занакора хуш ман гуфтум охи ман мебурам мегӯм ки ака ман тра занг зада будам ҳо ҳамин чиза қасам мехӯрад ки не набуд ин кор мега. Всё чӣ дар ӯ одами қасам мехӯрад значит ӯ одам агар дар ин болои гӯш биқапи мега ман накардам. Всё. Хайри муҳоҷир, мисол як чиз мегӯм брат, ман ҳамин касякҳои худам бисёр родной, ҳамин масъалаҳода қуш намешавам. Айрӯи медонистагӣ, айрӯи опыте ки ман ту дар ютуб соли дирозем, чандин солҳо шуд, см дироза, ту дирози, ман бисёрем дар ютуб. Мисол мо медонем ки ман хеле гапу чапо нашудам бисёр буд дар ютуб. Агар дар ютуб боша правильно брат? Мисол когда бародар за собой чувствовать мекунӣ, ҷанги бегона да душман наша. Вот ман на лангари да гуфти гапо душманӣ мекунаму, на см да. Ну хай ман см бародар шиддат мекунам, қач бисёр да алоқаям. Айдастим биё лично кӯмак мекунам, не ки публичный надеяться. Чӣ хел обещание додан одам дар хуб нест, бародар, ман фикр мекунам, барое ки Самадов як ман дар омадам, акай ки ака Шабоз, ман на пишти лангария гирифтам, на пишти бобоҷона гирифтам. Ман именно ай ҳамон одаме ки ҷои кор реально ҳеҷ чиз шидагӣ буд охи ма одам. Бародарое ки дар прямой эфир дар комментария нависондистем, мавзӯъро ай мавзӯъ шумо биромаден, ҳамон мавзӯъро гап занем. Бародаро, мавзӯъ ҳамин мавзӯъ ки ӯро бурда заставить кардан ба тарафи худшон гап задан. Шумо ҳамаро диден. Тамом, дига кадом мавзӯъ? Куҷош нофаҳмоай? Ҳамин қадар магар сартон пури чанг шидагиай? Дар назди чашмтон шумо диден, ҳамаро диден. 14 бор Далер темаша алиш кард дигар тараф. Охирон да биромад, гуфт ки ӯ занака қабдиам бурдиам, барои ҳамин хотир маҷбур шид ки гапа кунад. Диден, тема пок заб фаҳмо, ягон ҷо нофаҳмогиш намонда. Куҷош да шумо нофаҳмоай? Ман рости гап набудам ай аввали эфир, брат. Ман хеле омад. Салому алайкум. Таҷике, чӣ темаро алиш кунем? Кадомшо алиш кунем? Салому алайкум. Акай Муҳаммадҷон, салому алайкум. Эсемҷон, ту да барори кор, бародар, мақсад кам кута, уста, хеле афкор ки, брат. Не, ман уже ҳамин қадараш да омадам, роднойҷон, ки уже дига дар кор нестай, ки штобе ки аждад кунӣ ки ино одам мешаванд, ино одам намешаванд дига. Айса уже беспощадно. Чӣ хели одам тварай, чӣ хел гудаки родной худша дар даҳанат бугом гуфтагиай, чӣ хел хиштомани худша ҳам занака, ҳам модарша, ҳам духтарша таҷовуз кардаги, ҳар машаира мебарорум илангули раис. Пас уже ман фаҳмидам, барои хотире ки бас дига, уже тоқат бас дига, уже надеяться кардан ки ино одам мешаванд, мебуроянд, иқрор мешаванд кори худшона. Ира мо дидем ки намешавад, дидем ки намешавад. Ма ҳамин мегум, брат, ки просто асабота эҳтиёт кӯянда дар курта, брат. Ма ҷавоб мегум, братан. Акай Шабоз, як минут набурам инҷа бес, ман акай Муҳаммад Ҳадис мегум, баъд бро, бра худат ку чӣ мегӯй? Ҷаем, брат, микрофон. 2019 гӯш мекунам. Чанд сол шид? 5 сол, 6 сол мешавад қариб. Акай Муҳаммад, контентҳои то ҳамин як сол пешиш ку ба худо контенти набуд ки ман тамошош накунам. Инам як сол охирра гирифт қатъи он ду аблаҳе ки дар як ҳафта як борай. Не, ман пеш Даҷол дар як ҳафта як борай, брат. Не, вообще-то дар рилсҳои Инстаграм мебурам. Ма кахта, ма тарафдори худатон бигем. Ма хайна хайна мегирем як контенти ма дар бораи антидаҷол, ки дар бораи ҳамино ай, чиш не то ай, чиш ба зарар ай, чиш не то ай, ҳаминро маро бигӯ. Ма як гапат мегӯм, як гапат мегӯм, ака. Ӯ ақле ки ҳози ай ҳамин IQ-и ту, ман фикр мекунам, фарқ мекунад, ака, ай бисёри блогеру. IQ-ро худ медонист, ҳамун воиди ченаки ақле. Просто ҳамун ақл та, ака, ҳамун асаб та даҳанво сарфа нака, ака. Ба худо қасам, ҳамин асаба да. Ҳамун видеое ки дар бораи ҳамино номи ҳамино рол мебозад, ҳамун ба фоидаи мардумай, ҳамуро мазмун шаби чиай? Не, ози шумо, ака, медонед, худтон агар аз ҷои мо бинен, чӣ хеле ки ман шуморо нигоҳ дорам, мумкин дигар хулоса бубурем. Просто ози хитон успокой гирем. Не, ҳама но ҳама туғрӣ нест, ака. Ман валло как додарат гуфтесам, вақта 5 сол ши, 6 сол ши қариб, ака, тамошо мекунам. Чиш нотуғрия? Росту, ака, темашона валлоҳ қасам закрит ки биравам паношон ба Аллоҳ. Мисол мегирем, ина видео якта пеша одамое ки 150 муҳоҷира фреб кардан, Лангулӣ биромад, тарафгиришон кард. Ман видео кардам, гуфтам ки Лангулӣ тарафгиришон накард. Куҷои ҳамин хатое? Не, гапи туғри, ака. Ози ман як гап мегӯм, ака, баъд хеле хулоса бро. Мо ай хелет ку, ака, ман именои ту, ака, ба дархости ман чӣ мекардӣ, чӣ ном дора, видео мебировардӣ, ман дар бораи задӣ як комментария мекардам, равшален кардам навора, ман ҳамаша коммент, ҳар рӯз комментат мекардам ки ака, дар бораи и бирор, дар бораи бирор. Ман кайф мекардам, ба худо қасам, тамошо мекардам. Як савол метем, илтимос. Развлечение шавад, на ин ки ба фоидаи мардум шава, бояд толка бояд развлечение шавад. Не, развлечение. Шумо тарафи, роднойҷон, ту тарафи кайфиятша фикр кардаисти, ки видеода ман тамошо мекардам, кайф мекардам, а оне ки 150 муҳоҷира фреб кардагиан, и кайф намекунем, ида значит ира. Не, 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 нафаҳмиден, ака. Плейлистотон, ман шуморо ҳамчун блогер, ака, шумо против ман гап назанед, илтимос, ман шуморо против гап назадестам. Ман мехоҳам ки сути ҳаму онере ки ту контенти хуёвӣ қабул мекунӣ, ҳамуро ман сутша фаҳмам, барои чӣ гуна хуёвия. Не, ба худо, ман, брат. Не чи хеле ки акай Шаҳбоз гуфту биромад рафт, просто асабота ака мондам. Ки ма оҷа вақт тра мебинам, дар эфир гап мезани ку отна шобарад, шумо дакай сар мезанад. Ҷоиш мешавад ки слишком ака нервида мети. Дар кор нест, валло қасам. Ӯ ақла Худованд ата додай, ӯ қа маҳората додай, нагуфта ки қатъи ду кас сарфашон ки бираванд. Пас киёра и қадар зулми сари муҳоҷир, и қадар ҷабре ки сари на апаву хоҳарое ки шумо дидед, и қадар модаро, пас ёра ки ришат мекунад? Гап ина, гап мара бигири ака, як муддат ман ҳеҷ вақт як опрос монда телеграм ягон кор, як муддат амвора дафшон ки баъд бестай нигоҳ ки хеле актуальный темаошон ака бурор хуб мешавад. Ба худо ака, махта ӯ рӯз як 4-5 рӯз пеш даромадам, видеоро тамошо кардам. Аввал медаромадам, на хеле яктапар тамошо мекардам, боз ёнашовара медрои ҳамаша дев нагирифта. Ҳози мара гуфтӣ ки як ҳафта, як муддат як тарафшон монд. Тасаввур мекунем ки на ҳози ман як муддат як тарафшон мондум, ҳамин рӯз видео баромад дар бораи силтавхонашон. Ака ман имёра як тараф мондагим, и бародар мебурад дар бораи силтавхонашон видео ку мега. Ман чӣ кор бояд кунам? Накунам? Кадом админ киштак эфир чира? Эфир Телеграма. Эфир Телеграма кадом админ кишт? Ки Сунат кадом админ кишт эфир Телеграма? Акай Шаҳбоз будам, рест амурд намедонам. Акай Шаҳбоз? Шаҳбоз буд. Ба фикрам буромадан буд, нафаҳмида. Ҷавоби ҳам бародарам ма мехостум бигирам. Ин ҳозир гуфт ки як муддат нарасшон. Мисол мегирем, тасаввур мекунем ки ман як муддат ҳамёра расидагӣ нестам. И бародар мебурад дар бораи силтавхонашон гап мезанад. Чӣ кор бояд ман кунам? Не, вай мақсад дорад, ки яке типа ба ягон тема пема дига дар Ин мақсадо бемаъниай. Ин мақсадо бемаъниай. И ба мисли оне ҳастае ки мегӯяд ки ти на ай тарафи мамон, ё фақат дар бораи контент фикр кардаистиян. Ошибка дар инаи ҷай. Айҷа гап дар бораи толка контент нарафтеста. Гап дар бораи толка контент нарафтеста. Дар иҷа зулм сари миллат рафтеста. Зулм сари апаву хоҳари мо ту рафтеста. Реали мо ту не, но ҳам миллати ту и ай мо ту мешавад. Мақсади ино ҳамияе ки ҳамира ту набуро нагӯ. Охи беақлияй. Чӣ ман намебурам намегӯ? Короче, ами занакое ки ҳозир дар борашон тема ҳами қараф ку, ҳамиёра кия ку Марьям, ҳозир номерошон омада роӣ кард дар WhatsApp, амира ма группа кунам, компютер қай занг бизанам, дар эфир бирорум, гап мезани қатшон ака, мегаш дадора, намедонам, рост мега, дурӯғ мега. Буги занг биза, пайваст кун. Акай Муҳаммад, салом алейкум. Ва алейкум ассалом, брат. Бародари азиз, шумо ҳами ҷамоа боварам кунӣ, аввал то ахира гӯш дор. Шумо як факти асосиро ҳам ҷай даст доден, як бор мара муҳлат нашид. Чӣ ба аму бачаке ки дар ҳами кор хуш буд, амурам наёвардан амуҷа. Аму бачае ки бригадир ки загӣ буда ам духтарака. Чӣ ба амуам набудар амуҷа? Э одами асосие ки биромад 18 ним гапша то дудак хиёл мекунед осонай, брати, кор. Одаме ки реально дар видео баромадагӣ буд, дар як эфир чор намуд тов хӯрд. Не, бародар, гап дар иҷа дар чие ки худат я сағре ҳасти ки фақат факт қати яктарафа доказать кесан. Духтар овардаем, бача рӯша ишона, значит, ҳамун гунаҳгор аст стопроцентный, ура бояд рӯша ҳеҷ ки набина, барое ки чӣ корш мекунанд? Мегӯянд дар умум ҳами ози ҳами коре ки ҳамво кардан ку якаба доказательства и доказать набуд. Яъне ки ӯо муроҷиат кардагиян зидди ҳамин одамо, аи одамо ҷамъшон кардиян, дар тори саршон истоя, мегӯяд ки ку бугу ман тура задам. Э бача, халқ беақлай. И чӣ гуна дараҷаи пастии одама паст ҳисоб кардана, яъне ки аудитория ба ҳамин дараҷа паст ҳисоб кардана, ки болои сари ҳама одамое рафтагиян, ки протившон муроҷиат кардагиян, дар болои саршон истоя, мегӯяд ки ку ту бугу мо тура задем. Як бор фикр кунем, ман одам мардум да ҳайрон мешавам. Уҷа не только вая загиян, уҷа ура ишой угрожать кардиян. Чӣ ба иқа вақт ӯ духтара хонаш набурда, сабур. Баъд ҳамун кор гирифт хонаш бурда. Значит, ура ҳам загиян, ҳам угрожать кард, гирифтагӣ бурда. Инаи омадан саволҳои маро бридан, ман барои чӣ хотир ман амра именно логически ошибкаи худаш да меқабидимша, гуфтумша ку барои чӣ сабабш ки ту ура пурсидӣ. Ба гуфт ки дар уҷа муноқиша шид. Ба дар бораи муноқиша не ки охир намехеле ранги гӯспанд ворӣ намехеле ҳалона рафтесиян. Намефаҳманд ки мақсади савол дори ма дар чия. Агар савола ма то охира мерафтам, ӯ одам меғалтид. Просто ҳамҷа ага пашка домад, аммо пашка хай зан зана всё-таки умаю бад по-другому работает. Агар аму намешид, бовар ки худат ганда меқабдишон, на аммо пашка даромада як камтарак. Бале, вақте ки хаб мегӯй хаб кунанд, я вақте ме бес мегӯй бес бестан, гапа гап мезананд, гап дар бораи дига чӣ меравад, дига мавзӯъ дигас меравад. Ма братан, ма сабура ку қатиш ай вақт кор кардем ки вай груз чӣ кор мекард. Ба худо мегӯм, ӯ прекрасно овощной база аввал невский гуфтанӣ, ҳатто дар таи дучам кор кардагием, ҳатто қатиш оператор кор кардагием. Ман ҳами овози худ шиносай, бародар. Ова, ова, оли фад мегӯяд ман киям. Алло. Дар эфирен. Дар эфир ҳастен, апай Марьям, касе медроя бугӯ шон ки эфир даем. Ҳамоно хуч муроҷиат кардам ки моро бидроре эфир, ки дига намешавам, мегам. Мақсади гап ки айни замон уже эфир даем. Огоҳӣ, шитобе ки бо ягон татон ягон. Ҳозир ҳами акай Муҳаммад шуморо дидесай дар Телеграм. Агар ки бидроянд, ами короче ми занг ҳозир дар эфира прямой. Ака бикшон. Оно фақат овоз қатирвошон нишон наметиҳад. Хорошо, главный бошад. Ку нависшон бидроям. Ман шинохтам, гуфтам ку овозаш шинос. Худаш ки нагуфт, бароям нагуфтам, не ки бародар ай комментарий овозша бошинохт. Не бародар, ма любое время дар любое ҷо фақат суратҳои худм қадфир мегардам, барое ки ма таъриф намекунам. Ман эфира тамошо кардам, мара бисёр гапҳо гуфтан, раҳмат падар модаршонда. Ман наоборот худма паст загиям ва ё мегӯям ки тихта таъриф кардӣ. Одам мефаҳмидаг мефаҳма. Мега як нуқта бас аст, агар шуур аст. Аку ҷӯи молиён ояд. Гап дар ҷае ки всё равно одам мебурояд, гап мезана брат тарафто. Чизе ки накунӣ тарафат мебурояд, гап мезана. Қисса кӯтоҳ Муҳаммадҷон, ҳамин чиза меяй сара дур накар, ҳамин чиза дофар рафт, аму бачаҳа ками даъват кунем, пускай духтар овардем. Чӣ овардан бача? Бачае ки загиай духтара. Э не, вай намебуроя, вай намебуроя родной. Дидӣ? Зароб ё барои издиваться кардани гапа гуфтагиянд, чтобы ҷамъ мешем занг мумза, чтоб ба занга навардорам, баъд балабол бурӯй. Э, барои маро пей калон ая, хай бисёри баъд навиштам, дига гуфтам майли. Инам хеле нохи ина биншон. Апай Марьям куҷо шидани одамо? И апа шта мадаяму апа шауко. Ина омадам. Короче, гӯш кунед, апо ҳаматон дар эфирен, акай Муҳаммад ина гап занед, чӣ гапе доред шумо чахчах кунед, ман мерам магазин. Мара ягон чӣ пиха? Ина я қадр омадаму апай ки Анварби задоран охи. Ҳозир в общем апай Марьяма я одами дига ака, ду кас ромаги ҳозир. Бо уш биромад. Не, вай ҳамун зана телефонша нагирифтааст, ташвиш шида, мега куҷош кардан ура бо. Ҳамура кофтастиян. Ҳозир ҳамин занако дар куҷоанд? Дар Москва намино дар Москва кор карагин, я чахай ҳайт каран, пропускша маҳкам каран, ӯ рафта ки ята дигаша ҳай карагин, дар ҷои дига кор кардаста. Не, мақсад дар ҳамун группае ки эфирда нишон додан, ҳамун дурундан, ҳамун пеши ҳамводан ё ки аделян ё ҳамун одамеро ки латш карагиам, дар хонаи ми апай Анварби бидай, фаҳмидӣ? Ҳамун одаме ҳозир бояд бироя эфир. Ҳозир як минут бес мега, ҳамун апа бидроя. Ки снабдор ҷун охир метарсонанд шу бечора, бо бисёр метарсанд. Сабр кун, ту ҳолям ором нашиду. Қадара мегӯм ки то вақте ки метарсен, аз зулм озод намешен. Респект тарсидаам бигирен дига. Моро мебурорен, тай гап мемонем, пастава мекунен, тарсида гаштаам бигирен. Чӣ мекунем? Э бача, на тарс, кора Раз ки биромадӣ, биромадӣ, дига қафо нагард. Уже биромадӣ, мон то охира бирава, бигиранд, биқапаншон, бигиранд, кора тинҷ кунанд, аз сари мардум озод шава зулм. Мебуроянд дар ними кор, бо охиронда не. Мебуроед вақте диге. Дақиқа, акаҷон, агар мумкин боша, гап занем як дақиқа, агар иҷозат боша. Вақте мебуроед, мегӯен Далер, Далер бачаҷон, мо ба ҳамин ҳолатем, занг мезанем, нишон метем, задиан хун айдаҳантон паридестай. Рӯз кунте мешавад Далер. Буромада мешавад Далери кунте. Ма меган, Далера кунти меган, Далера русиё меган, Далера мошенник меган, Далера занг мезананд ки мо дар муқомоти Тоҷикистон одам дорем, тура гурӯҳи террорист мезанем, мебарем, тирмат мекунем, аз шумо хоҳаро ҳам атхапем. Охи ҳамитарӣ кардем ки миёни ҳамаи шерои нари моро шикастем. Ина мо хаб мекунем, гап нест, мо ҳечи намегӯем. Ина кордор нашем, инам хеле барантон, 10 000 тона бигиранд, багантон ки биё қатимон ҳамхоба нашиди, бизананд, суртон кунанд, бо пиштитона бигиранд, шумо хаб кунед, ина мо мешем чӣ? Дурӯғгӯ, девона, мошенник, беақл, як русиё мекунанд, мероранд, дар қади кӯча мепартоянд. Охи чӣ дар ку? Ҳамун вақте як одаме ки виҷдон дорад, одаме ки номус дорад, одаме ки хизмати ватану модарша 2 сол рафта адо кардае, ки яроқ даст қабда, ки як бегуна надуроя, хоҳара, апаву аҳлу авлоду ҳамун ба Тоҷикистон ягон душман надуроя, ҳамла накуна, як хоҳара нараса. Чӣ ба мо ин корҳоро мекунем, мерем, хизмат мекунем, ҳамаш ай хизмат гирифта меоянд, дар Россия мегарданд, хизмати ватану модарро намекунанд, дар иҷа мебиранд, мегӯянд мо ба мардум хизмат кардем. Ин чӣ хеле хизмат? Хизмат шавем боша, зани тоҷика кор мебарем, 10 000-ша мегирем, бечорара бо агар қатъи мезанем, нимкишташон мекунем. Ака Шарипов, ягон гап ман бедалел нест, ман фолбин нестам, ҳаво мада биромадам ба гиряву нола. Охир ман ӯ духтара суратҳоша роид кардам, ки чӣ хел задагиай, гуҷош кандагиай. Ака, мисол, вақте мара занг задан, ними танаша нишон додан, ман ва гуфта наметавонам, ман ва сурат нагирифтам, ки мисол ман нишон бутам. Ман гуфтам, уш дар кор нест, уш жалко, баъд дар Ютуб ман изо мекашам ва яброварданда, барое ки зани тоҷик номуси мо ай, хоҳари мо ай, модари мо ай. Охир имрӯз ҳами куҷоида як ҷанг мешавад, куҷоида як кидатай тоҷик кадеста, ягон бор ман надидам, ки як миллат тоҷика, як миллати бегуна кишта бошад. Тоҷика тоҷик киштестай, тоҷик тоҷика фиреб кардестай. Ҳамин занакҳои тоҷик ҳам хеле футболтон мекунанд, ҳамин кортон мефармонанд. Хай, бурен, реально гап занен, ё ки мада кардем, бурен, мадам нагин. Ман буром, ҳамин чиза дарди дил кардам. Ман хеле блогерҳо байни худшон суҳбат мекунанд, бо ҳам як аниқ мекунанд, бо қатъи шумо суҳбат мекунанд, мебуранд, як хулоса да мероянд. Ман видеом нагуфтаем, ки илтимос, аз барои Аллоҳ гап занед, аз барои Аллоҳ ҳамун одамо бигӯянд, ки чӣ гапа, ҳақиқата бурорен, як видеообращение кунем, ки чӣ бай хеле мекунанд духтари тоҷика. Ман набуромам публиковать кунам ё хума, мисол, чӣ мегӯянд, номдор кунам, мада дар кор нест. Не ки гирёҳои шумо хай моро ба ҳамин ҳол овард. Ина гуфтем, ина ҳозир биромадем, дев нашидем. Ҳақиқата буроем бигӯен, илтимос, аз барои Аллоҳ бигӯен. Ман як хелиш мебуроянд, инакда худшона аз ҳар ҷо гирифта, мо фалонем, мо беҳмадонем, мо мехоҳем, ки ҳамин корро ҷиддӣ кунем, мо да факт, далели гуноҳҳои ҳамиё дар кора. Охир шумо кур нестен, кур нестен. Ҳамин қадар рӯзи дароз, ҳамин қадар моҳҳои дароз кардаест, ҳама Як хелеш мебуроя, мега ки накун. Ҳамаи ҳамаи видеои ма, ҳамаи ҳамаи коро далелай. Барои кур далелай. Чӣ хеле ма шумо да далел биёрум? Масқара мекунен одама? Ӯ тарафаш кори ма нестай. Уже далел ма бировардам. Шумо дидесен, ҳар як видеои ма ҳуҷҷатай, далелай. Тирмам мекунам, ози гуфтесан мерем мекишим, ё ки роҳид мекунем, тирмат мекунем. Чӣ коре мекунам бикунам? Агар ангули как бу то пештар рафте, сабаб чӣ ба тира гузашту, чӣ ба тира гузашту корхона рафт, пештар наомад ё ки омад? Далер? Ҳамин мувофиқи карта агар нигоҳ кунем, ай ҷое ки лангулӣ равона шуд ба корхона, тира мегзарад, дуруст? Чӣ ба тира надиду прямой рафт ё ки дид? Не, мара надид. Ман худам рости гап гуфтам ки адрес падрес нате, аҷод набру. Ман буромадам ина. Ман буромам, бояд меромадам, мерафтам, фаҳмидӣ? Намонданам буромадани. Баъд рости гап ҳамсинфом рафтан, девонаам бировардан, якбора қарм кард, қаҳр нарафт. Ба худо, ба худо бояд мардуми хела кунфаҳм бошад, ки ба ин кор бовар кунад, ӯро профессор кунад дар ҳамин ҳолат. Касалии лангулӣ гузаштаишон, ҷои даркорида заряди телефоншон мебара. Э, садқатон бошам, ба номи худо. Атан ҳамун модар ака скриншот кард, рӯӣ кард, телефонаш як заряд дошт. Як точка ё ду точка дошт, хато накунам. Короче, ака, ина ҳози арпаи Марьяма як каси дига. Вообщем, ина мехоҳи чахчах кардам, гирем озу мешавад. Ҳала ҳам хоҳаре ки шумо дар ҳамин дуруен, фақат аз барои Аллоҳ бигӯен, ягон майда дурӯғ нагӯен. Ҳамин вақте мара занг задан, чӣ гуна ҳамун духтар хун мепартофт? Мара чӣ гуфтем? Мара гуфтем ки шумо бачаи тоҷикен, куҷоро нигоҳ мекунед, ҳоли мо ҳамиай. Ман ҳамчун як бачаи тоҷик, ҳамчун як модари тоҷик шуморо интихоб кардаму биромадам ҳамин бародарода ман сухан кардагем. На гап занед, ҳамин гапи ман дурӯғ боша, бигӯем Далер Холов ту дурӯғгӯӣ. Реально ҳақиқата илтимос бигӯем. Ина ман звукма мезанам, шуморо гӯш мекунам апа. Далер, э Далер, ё ҳамаш задний ход зада шуданд, ту вақте ки ҳамон видеоро мана нишон додӣ, ҳамон духтара задагиша, гуфтӣ ки тағо, ҳамира биё ягон балиса, ягон духтар барем. Ман тура гуфтам ки аз эфир биро гап занем, дар группа, дар дуруни ӯ гап назанем. Ман хита гуфтам, медонӣ ки чӣ гуфта одам. И бози гап занем, хафа мешавад бисёри одам. И парто ба хубира нестанд. Уна ӯ бева истодагиоз дар пеши лангорӣ ё дидӣ чӣ мега? Мега мара ҳичка назадай. Ман чӣ хел кунам дар группаям? Ӯ як бор бидром бигӯм ки эй, ин падарнавлата чӣ хел назадан ки ман шоҳидам, дидам зада, нишон доданд мара сара даҳанаш варам. Ака, бор дига ман огоҳат кунам дар эфири, ака? Медонам, медонам ман дар эфирам. Ман дар эфир дар ҳаётам надиромадам, якум бора диромадам. Леки ҳам вақте ки ҳамон духтарам нишон доданд, задаги рӯш варам. Мана гуфтам ки тағо, ҳамира биё ягон балиса малиса барем. Ман гуфтам оз ина ҳамин ҷои кори ман ҳамаш ФСБ, КГБ, ҳамон ям ман охраникам. Ман инҷа бигирам бирам 500 одам ҳамонҷоро депортатсия мекунам. Мардуми Ютуб, магар и якам девонай? И якам девонай? Не, и акарам рост мега, акаҷон, рости гап, и ака духтур мо ака дар ними шав. Ҳозир ина ака соат 3:20 бояд ман соати 8 кор додам. Ба номи Аллоҳ қасам кардам, инамҷа ҳастанд ҳамон одамо, то Петровка 38 ҳаст, Богдан меган сеюм одамай. Ман мегӯм ки Богдан як проблема решат, пожалуйста. Ман ҳар як криминалро решат мекунад, ҳеҷ чиай, як парта гирифтиян дар ҳамҷа, мегам мара ҳеҷ ка назадай. Назада Далер чӣ хел балисат бурдак? Ҳозир тағоҷон Далере бо девона бировардан дидим, ман дига натавонистам тоқат кара биромадам ба. Тағои ту дони худо ина ту мардаки 60 сола мардаки ҳамамон ҳама мисол мо фарзандои шумо мешем. Худат мардаки 60 сола одами калони, ман медонам ту барои ман вақте ки диди гиря кардан, гуфти Далер бовар наки ин гирёи ӯ дурӯғай. Не ки ман беақл ман гиряи ӯ модароро бовар кардам. Уно занака оча гуфтам. Ман хати ту гап мезанам, ман хати ту гап зада гирдам. Гуфтам эй, ман кризани лоша 300 хара бор боша. И паата боварш накард, кам задагиша мо боб занада. Хай гуфт ятим духтарам. Ҳамид бинара группа кара будан, фаҳмидем ки ҳамуҷа гуфт дихтам ки ҳо ӯ ардак мисол зада буданаш Далера куш кардиам. Бо худи Далера ҷанг ҷанҷол кард ки Далер куш наша ки ва ёра оли пул метиян мехаран. Бо худат мисол дар иҷа чӣ мемишай ку хади шахмат меган чӣ меган. Бо гуфт бина гуфта буди ака ҳазор раҳмат. Бо даҷа худам гуфти ки худ трам куш наша ки гуфтам не ака ман мисол хуш нест, просто оли нигаҳ ки ҳаминора ё хоҳиш мебарорам ё ягон чиз дига. Диди Далера девона биродам баъзан и Ҷамшеди кури банги хоин уже пайваст кардам ки ҳо ҳозир уже угрожать кардам ки статья чит мезанем хоинӣ. Барои чӣ хел мекунам? Барои чӣ хоин лангарӣ хоин бобоҷон чой дорам мебарам. Давлат бесоҳибай ки давлат мондагӣ иё мехезан статьяш мезананд. Охир ино акаҷун даҳрӯя ҳам бахшиш ак груба нагу даҳрӯя ҳам ус мезанан ис мезанан ис мезанан ҳам бечораи мақомот ҳам намедунан худшо мезанан сифет менан. Субҳоналло, алҳамдулиллоҳ, ман нигаш ки даҳмия эфирш бобоҷон 88 мега ки қапидаи вардемаш алҳамдулиллоҳ шарманда шид. Э беномус, ту нахост зани тоҷика бирори эфиру бо бугӯ ки алҳамдулиллоҳ қапидаем шарманда шид. Ҳами дар кадом ҳадиса ку ҳамун одамои мусулмон Ҳозир яташ дар ҳамҷа шиштагӣ директори ҳамун чиай ҳамун фирмаи чиай мега ки ин занако иш иша ба иш туғрӣ мекуна иҷа мо виноватем. Иша ба иш туғрӣ мекуна ту директори ҳамунҷа ҳамун пааташ ҳамунта мекуна сириш ку бирава. Чӣ маъниш карди истодага уҷа? Ҳамара бадном мекуна. Ки тағоҷон мақсад якда савол ҷавоб кунем мақсад ки барои ки ӯ акарам дер нашавад бечора чанд соат шид мақсад эфире. Ҳамира тағоҷон ба чишм дидӣ ки ҳамун духтара зада гиян. Вақте ки видеоша нишон доданд 5-6 занак буд гуфтанд ин ҳами Далер занг зад гуфт тағо ҳами айда систем меоя биён мира як духтар пухтари шинос дор иҷа профессоро иҷа ҳама ФСБ КГБ ҳама ё метонанд яки ман ира мегирифтам мебурдам уҷа медонӣ чӣ гап мешид. Ман Далера бро гуфтам ай чи бро ман хатид гап задам бро ман гуфтам эй тра саги девона газидай. Ҳозир амира ҳозир мебарем личе любой духтараш ман мебарам мега ки чикор кардай ки задаеш. Баъди ҳамун коре ки чанд рӯзе ки дар хонаи ҳамун Анварӣ истода ҳамун занак Сабур ай Тоҷикистон занг зада ё ки омадай мега гирифтай бурдай дар хонаи худаш сари даҳанаш каре. Фақат дар бало мемонӣ. Бо ман амира гуфтам ба худо. Бо баъд ё хита гуфтам ки эй амо Ҳусейн Шариф хита як гапи зур задагӣ буд як вақт гуфте ки мега ки гапи ҳар каса бовар накард. Ба номи Аллоҳ қасам туғрӣ гуфтай. Ягон инсонро бовар накард. Аки тағаҷон агар гап Ҳусейн Шарифа мегирифтам ирӯзи балоҳо намеомад. Не ки афсӯс ки мақсад бо бурмадам. Ҳами эфири минуси ма дар иҷа ки эфири ба ё бурмадам тамом худо ба ҷони ба ё дод. Не ки Далер бовар кард рафт гапи 5-6 занака гирифт рафт дуромад. Чӣ шуда охир? Ӯ бева истодаги чиқ мега ки мара ҳеч ка назада. Ту пас суратота ман дидам тура чӣ хел занак назадан. Суратота нишон додам ман то саҳара хоб нарафтам ки бечора рехазадиан мембра то саҳара. Бо зиндаай дар уҷа мега мара ҳеч ка назадай. Охай акр ки сума ҷиқидианаш бо бай мега арӯси ҳамун Сабурай ку ҳозир занако просто намедонам метарсанд чикор менанад. Ҳар гапам нагем ман намедонам арӯс арӯси кияй. Гӯш кун Туғоҷон як минут апаҷон бахшиш. Тағо агар духтари ёш мешид ман ҳеҷ вақт бовар намекардам. Ҳамун занаки дамиш 50 сола буд ё 60 сола гирёи ҳамуа диден ба худо дар видео. Вақте видеовызов буд 5-6 занак гиряш диди ҳам занак чанд гиря кард. Я ташгаш гуфт ки ака биёр ҳамун милиса меёри ҳамин ФСБшникора меёри биёр мон ҳамара чӣ кунам гуфт. Иҷа гуфт бардак. Ман гуфтам Блин, ки дар ин дараҷаро ита меган мумкин ғам шуд додагиан ҳамёра ки ита меган. Гуфти чӣ тавхуна? Гуфтам ки я проблема та гуфт ки Коля завтра поговорим. Баъд тура гуфтам бро ай эфир гап занем. Ина ман ҳозир метавонам амура бедор кунам бигирамаш мерам тура мегирам рост пеши ҳамо мерем. Мерам ҳамон бевара меёра рис мекуна ай сар допрос мегирам. Туғои ҳамин корра кардан дар кор. Ҳамин корра рост накардан дар кор. Барои ки ивози мана навист ҳанӯзе мана статья мезанам мерам ба ҳамеҷи пуштигирим дар чӣ балоҳо задам. Ин коре ки нисбат ба ту кардан ягон чӣ карда наметавонанд, чунки Ай кор бекор мешавад. Паставае ки Далер хита карданӣ шидан, Марьям ҳам ҳамин корро кардагӣ буданд. Марьями қава хаб буд. Ана ку уже дар спискаи ман Момаҷон даромад. Ана ку мо дар ин бора гап мезанем. Тир ягон кор карда наметавонанд, чунки ҳамон приёме ки нисбат ба Марьям кардагӣ буданд, тидам ҳамонро кардагиянд. Аки далелиш оне ҳастае, ки худи Момаҷон қатъи ана ҳамон одаме, ки мамнӯъ дар Тоҷикистон, алоқа дорад. Хоб, мо ира видео мекунем. Реальный хоин, реальный хоин мешавад, хеле шӯхӣ, реал. Ҳар як гапое ки гуфтагиам против худшон давоз мебурояд. Ман бояд саҳарисми камет меган, чӣ меган Россия, бояд ман ҳамҷо биром, ҳамаи аризаро бинависам, телефон ма монам, ки ман дар мардум хуш нестам. Ака Ҳусейн Шарипов. Бале. Ҳами бояд ки ман светелти камет меган, чӣ меган чиз. Просто ҳозир мана бояд ки статья бизананд аю. Ё чон уже гуфтам мо ким чи. Не, он кас. Короче, бояд ман брам, ага брам дар отдел бинависам ариза ё ки дар смесен кабинетова меган, ҳамҷо бояд ман брам телефон ма дар прослушка монум ё ки дар чӣ монум, ки мисол телефони маро проверка кунанд, ки ман дар ҳақиқатан дар ҳамон гурӯҳҳо дохил нестам. Следственный комитет, на, агар одам тра поставить карданӣ боша, худаш мегира ба телефон, ту дар группа медуроя, мега ки ина дуромадагӣ. Акай Далер, акай Далер. Мекунем, ака, шумо ҳамчун блогер моро чӣ савол метем? Ман якум бора эфир медурам. Ман дар чу соображать. Ягон ҷо нара поставить карданӣ доказать кунанд. Мара қариб як солай поставить кардаисиян. То имрӯза дидӣ, ки дар эфир бировардум, гуфтум кайн далел, мега далел нест. Акаҷон, нисбати мо бо шумо Рамазонам ба ҳамин таъд кардагӣ буд. Террористи рақами яки Тоҷикистон гуфтак, биромад бахшиш пурсид. Надоранд, ё воздух хати гап мезананд. Дар гӯши мардум лапша кашол кардагиан, мардума хиёли ягон гӯспанд кардагиан. Лаба. Ба худо ҳам алам кард, ки дига бовар ки я намуд завадид биромадим эфир хидм, ростӣ намедонам чӣ хел биромадим, девонат гуфтам, ки уже псих шидим дига, ки э бача, ту бус занг задам, гуфтам ака ку бубиро эфир, гуфтӣ ки телеграма удалить кардам, ки вай нау ки пад занг зачим да хоин Ҷамшеди бангӣ, короче, гуфти зангм зад. Одами Момаҷонай. Ӯ одами Момаҷона, конечно, одами Момаҷоне. Бо мегӯм, ки дар ин группаи шумо мумкин набуд дар масъалаи политика, не ки бо мегӯм, ки официально ки мақомотҳои дахлдор медонам гӯш мекунанд, илтимос, бибини амира, бисанҷе. Ҳамин Бобоҷон 88 худаш қатъи ҳаму ёброи занаш ҳамкорӣ дора. Ба худо қасам, мара поставить кард, ине и бачара ҳозир занг задам. Ин гапора дар инҷа нагем. Мо якум бора эфир мебироем, ба ин коро ман кор надорум, ки дар куҷо гап мезанам. Ман ватанма дӯст медорум, алҳамдулилло, 2 сол ба хоҳиши худам хизмат кардам, падар модарҷонма дӯст медорум, ватани мо обода, шукрона мекунам, ки чунин ҷанобу чунин мисол пешравиҳо дар Тоҷикистони мо ҳазорон. Беҳтарин, беҳтарин. Ҳамин марам, акай Далер. Ягон тай ӯ кор надорум, ман ягон тай ӯ ҳам намешиносам, гӯшам намекунам. Ӯ лаънат падарсаган, касе ӯ гӯш мекунад, хеле бале девона. Ҳамин нава ки уже ҷои тиндиш омад, ором шидӣ. Именно чӣ сабаб шуд, ки ту бихезӣ бугӯӣ, ки дар голосо овозои ту нестай, дига овозай тура ки гапаро бугӯ? Духтара гирифтан бурдан, дигар ҷо мондан. Агар ӯ духтара як бало мешид, мара девона бировардан, ман розӣ не, ки духтара гирифтан аҷо бурдан, духтара дузидан, духтара гирифтан. Ба ҳамин хотир гуфтӣ, ки чтобы ки гапот нол шавад, типа ӯро ёрдам метавонад? Ҳозир агар ҳамон духтар дар ягон проблема мешид, дар назди падару модари ӯ ман гунаҳкор будам. Як чиза, бародаро, ҳаминҷа дар общий дар тамоми мардум гуфтестам, ҳозир на бо ҳамин қадар вақти дерам шуда, 1000 кас дигар тамошо мондора дар Ютуб. Бародаро, аз ҷиноят, шахсе ки ҷиноят мекунад нисбат ба шумо, натарсен. Зулм мекунад, таҳдид мекунад, чӣ коре мекунад, дар ҳоле ки агар ки шумо ба ягон ҷо муроҷиат карда бошен, сару садо дар кортон шурӯъ шудагӣ бошад, тем более натарсен, чунки шумо аллакай вориди кор шудагиен. Қафо задан дар кор нест. Барои чӣ хотир? Барои он хотире, ки вақте ки ту аз оне ки нисбатат кардагиан мебурои, муроҷиат мекунӣ, одамо чора дидана сар мекунанд. Яъне ки нами видеои моро ҳам мақомот назорат дора, ҳам ҳама тарафа. Вақте ки ту баромадагӣ, муроҷиат кардагӣ, ҳама назорат дора, кори тура дела кардесиян, а ту дар ними раҳ мебурои, мегӯӣ, ки не, и хеле набуд, ҳама делара мепӯша. Чунки ту аз гапат гаштаеси, нагард. Бале, медонам, ки дар рафташ тура туҳмат, тура таҳдид мекунанд. Ва маънои таҳдид чие? Маънои таҳдид оне астае, ки шахси гунаҳгор агар ки тура таҳдид кунад, ин маънои ӯро дорад, ки тарсидестай, тарсидестай аз оне, ки ту гуфтестӣ. Ту бояд хаб кунӣ, хаб кардан ту ба фоидаи ӯ мешавад. Нагард, гапа гуфтӣ, кун, то охира рав, то ки ӯро бикашанд дар саби роми лахчадори ма ё ки ягон кас дига бимонанд. Гап ака туғри, ин ози ака бояд ки пага биён, ака ба гуфти хушон бояд чезбанд то биён мара ё ягон бикшан, ягон кор кунанд. Не ки Аллоҳ, агар марги ман дар дасти Аллоҳ бошад, дар ҷои умрум Аллоҳ дар насиб мекашид. Ман марг наметарсам, барое ки инсоне ки хича мега, алҳамдулилло, мусулмонон бояд дар як рӯз панҷ бор марги хича чи интизор бошаву ёд кунад. Ма ай мирдан наметарсам. Ма ай чӣ тарсидим, акаҷон? Ма ай хидам не, ма ҳамун духтаре ки гирифтан, дига хона бурданаш, дар дига ҷо маҳкамаш кардан, ҳамун бечора навист. Ма ай ҳамун хотир, ай ҳамун ма тарсидам, ака. Ма ай хидам не, ай ҳамун духтар тарсидам. Охи, акай Далер, уна бурданаш, тра навист, гуфт хаб ку, худаш бурмад, гуфт ҳеч ка назада, ма қати занако ҷон карам, мега ки ҳаме записош ҳастай. Охи, ма чӣ медонам? Як бор дигатон мегӯм, ваям фаҳмидан дар кора, вая барои хотире ки дар круги ҳамоай. Мардуме ки дар ин поёне, илтимос, акаҷон, илтимос, дар хоки под бумбурам, медонам, садборо уже повтор шидагай, як бор суратҳои ҳамо монен. Ман фолбин нестам, ман ин кора худам накардам, ман дар роҳӣ кардагиам. Бинен, чӣ хел задагиай, гӯшандагиай. Илтимос, мардум, бинен ҳамин чиза. Ман ай пеши худам гап намезанам. Ина як бор дига нишон метиҳам. Не ки гап дар ин ҷае ки ман ҳамон одама агар ки допрос мекардам до конца, уже фактеш маълум мешид, не ки намондак Момаҷон, барое ки дидем, ки тарсид. Ин аст. Нигоҳ, чӣ хел сарша задагиан. Ана ҳамин духтар хун мепартофт. Ҳаму як бало ака, ки ҳаму дар рӯи экран, агар метавонӣ, ҳам дар рӯи экран калон, мардум бинан ҳам ҳоли ҳамия. Хеле мо гап задем, моро поён ки дар болои экран мон якта якта ҳам суратҳоро нишон дод, ки мардум бинан ҳамин духтара ба чӣ ҳол задагиан. Ман ин масъала дар видео мекунам, оли кор давом дора. Ман Момаҷона гуфтам ку, ту уже списка дар дохил шидӣ. Ин ҳамин телефоне ки ҳозир дар дасти ҳамин хоҳарай, калонаш кунанд, ҳамунҷа чандин мардакҳои калонанд, ки гап задагианд. Ҳамунҷа духтар ҳастае, ки чӣ таблетка, чӣ намуд дору додан дар кор. Диден, гардаша бечорара чӣ хел кардагианд? Ҳамхе бардоштагӣ, ба гуфти нақли ҳамуво, ман набудам, надидам, меган ҳамхе бардоштаи дазмин задай, шаташапш кадай. Шаш ҳафт занаки калон, як занаки 50-солаи дига, номуш аёдум буромад, вай Тоҷикистон рафта, билет гирифт, гирифт, рафт, гуфт ки мекушанам, буромад, бирафт. Ман ҳамун бега, валлоҳ қасам, ҳами апаи Ҳозир акай Далер, бечоро гуфтам, бидрорму, бидрорму ку, бисёрш дар Тоҷикистон ай, бисёри дига шавкора зариятошму гирия дора, мега мара бидро, ки ма бугум, ки чӣ хел дар хонаи худам будӣ. Ами апай Анварби гуфт, ки бидрору Мадинаҷон да бугум, ки дар хонаи мо будӣ, паати беэмон ман тара чою нун додум, дилам сӯхт. Ирӯз бо мегӯ, ки тухмат мена, вай мамароза оли вайра серно видео мекуна, ки оли меброян акай Муҳаммад ва ё қатил. Аллоҳ дурӯғ мега инҷаша. Агар ки ӯ мамароза мешид, дар ними шав мо ваъда кардем, ки миём, апаҷон, гап мезанам. Вақте мо рафтам, худаш гиря кард, ки ҳамин духтар нест. Ӯ мамороза мешид, мегуфт, ки Далерҷон дар инҷа хӯра ё ки ягон чӣ мекард. Ош тупака даже пешам наёмад. Ман додумаш дар телефона, гуфтум запись кунам, ки ҳамин хеле. Ман гуфтум, хай, кордор намешавам, мебурам, мерам. Не ки ӯ духтаре ки мо корроиш кардем, се духтари дигар занг задан, ки ака, мо ҳамин рӯз дуромадем пеши ҳамо акаи Сабурай, Сабоҳай. Мисол, ҳам духтар голосовойш ҳастай, ки ман ӯ на зора кардам, на чӣ. Вай мара занг зад, лаънатим гуфт, падарлаънат гуфт, ту ака мара куҷо овардам? Бугум, охи, дадуи гапам надро, хоҳарҷон, бо ина ту гап зан, ман гӯшут мекунам. Ҳамун духтар голосовой рӯй кард, ки ман вақте дуромадам, паспортма талаб кардам барои регистрация, барои чиз, гашт ба полный программа послатам кард, гуфт, ки ҳаминҷа дига надро, ту ай ҳами корхона қарздорӣ. Гуфтум, ту чӣ қарздорӣ? Гуфт, ки 2000-да ман авқот хӯрдам, бо ҳамам 4000 шудиан халтур задай, 2000-ам қарзша дода будай. Ина ҳози ака уно духтара айкор ман гиря дорад, акай Далер, мара айкор сир кунам, куҷо бурам ман? Охи, ман нашава пеши бачаҳо дуруи вагон биёрам, куҷо мебарам он духтари қадара? Шаш ҳафт занака задан, сир кардан. Охи, дар куҷо ина, дар куҷо ина ку ҳамун шермарди тоҷике, ки бига, ҳо, ман ҷон, ман фидои зани тоҷик мекунам, Бира ҳамун занакҳои тоҷика занг бизананд, бираванд, ина бишинанд, қатшон гап зананд, ҳолати корра бифаҳманд. Хо лангариш ина мега ки ман виноват нестам. Виноват нестӣ, биро ҷуръат аз барои Аллоҳ гап зан. Уна ӯ дигари чим дора, бобоҷон ашудаш мега не, ман гунаҳгор нестам, биро аз барои Аллоҳ гап зан. Хоҳарҷон, худат гӯш кардӣ ки ҳамун духтара гуфт ки ҳар вақте моро кор меоянд дар дури конверт бояд мо 10,000 медодем. Уну духтари дигари ванҷи айванҷ бечорара кор файрод кардан, ана даъватш кардан ба пасел накард, фирид кора рафт, апашай, хоҳаршай вай шудошай, ӯ ҳам кора бас кард рафт. Даже занакҳои шудорам гап медодиянд. Ҳамин гапҳо буд, шиниден дар группа чӣ буд? Просто ман на записи экран карда метавонам, на запис карда метавонам. Ҳамон чизе ки шумо ма дар роҳӣ мекунед, ман ҳамон фаридам. Ман ай пеши худам ягон чи добавить кардагӣ нестам. Ҳамун гапҳое ки қатъи ҳамун занакҳо гап задагиай, занакҳо чизе гуфтагиан, акае ки акай Эсим Шарипов, илтимос ҳамун гапҳоро мон ки мардум бифаҳманд, ман ай пеши худам гап нагуфтам. Чизе ки роҳӣ карден, ман мемонам ака уже. Чизе ки ҳамун занакҳоай гуфтагиан, ҳамун гапа мисол мардум бишнава ки чӣ гуфтагиан, чӣ хел дар виҷдони мо бозӣ кардагиан, чӣ хел номуси моро бардоштагиан, ҳамун гап. Далер, дар пеши гапат. Ба ёд бош, агар дар видео гуфтӣ ки ҷое ки тура хариданӣ шидан ки анде биё сум метеми таву то мекунем, ами кора бимон, ана ҳамун записа ту мада парто? Ҳамун записа дар духтарако будан, гуфтан запис кардагем, ӯ ҳамун апашка ина хоҳарак ҳастай. Вая ман гуфта будам ба дигар телефон запис кунем. Запис нависем ки запис кунем ҳамин гапа. Ман се бор чор бор пурсидам, мегӯяд ки телефон шикаста, ягон чӣ намонда. Гап гаштан. Ай гап гашт. Акай Далер, худат мисол мардак ки ина дидӣ ки ба телефон чӣ хел галагову дохта, ман гӯш карда содум да уҷа бобоҷон чӣ хеле занг зад ӯ дигарош. Ман ҳамаи ӯ телефонҳо қатъи гӯш доштум, ба ҳамун хотир дига натунистам тоқат карда бурмадам. Ана чӣ хел гуфтананд ки бибро бахшиш пурс, аки Эсем Шарипов ҳамия маҷбур карданд ки бибро бахшиш пурс. Ман я гуфтам на брои бахшиш пурсӣ, бибро эфир бро. Гуфт мега наметунам сарш бошем, мега Ҷамшеди хоин дурмадаи ма удалить чӣ мене, ман намена мекунам. Гуфтам ҳеҷ кор намекунанд, ҳеҷ кор намекунанд, ҳеҷ рабшу намегзара. Ма ҳайрон дар оне намешавам ки ки Момаҷон қатъи Ҷамшед ҳамкорӣ дора. Ман ҳайрон дар оне мешавам ки Ҷамшед қатъи Момаҷон ҳамкорӣ дора. Бораш, ман ҳеҷ намедонам. Намедонам ки инами апай Марьям гап дар омад ҳамин байнда, ина чиз ошкор шуд ки ҳамон одам қатъи кадом одамо связь дорад, доди гирифт дорад, представить ки? Ман маолира меброрам, майра пустакша меброрам оли ки Момаҷон, ман дар болои ёзи о дар бораи делаи Марьяма меброя, ҳози ҳама ё покиза ма ёро ошкор мекунам. Бобоҷон связаш қатъи ӯ одам 100%, 100%. Неки хайра мо фаҳмидем ки бобоҷон дукуна буданаш, Момаҷон дукуна буданаш фаҳмо. Неки ӯро чӣ дард задай? Ина иш аҳамият додӣ ака ки нигоҳ кун, вақте ки акай Далер дуромад, ки Момаҷон дар эфир буд, вақте дуромада гуфт ки мара фалонӣ занг зад, номи ҳамо одами ному связь доштагиро гирифт ку. Ӯ сразу гуфт ки ӯ причём дар иҷа резка темара ӯ аралаш кард. Уже одами чӣ хел маълум ки акай Синат мара дар WhatsApp нависта ки ту аҳ ба ақл нашидӣ, иқа азоб кашидӣ, мақсад иқа пастават кардам, ту ба ақл нашидӣ. Не, ман ба ақл шидам. Кун тапус мекунанд ака бугу. Ту уже дар қатори лангулӣ дуромадӣ. Лангулӣ қатъи Рамазон буд, хайни Рамазон бахшиш пурсид рафт, ҷои Рамазон ака ишғол мекунӣ активно, Момаҷон. Ки акай Муҳаммад, ана бахшиш ҳамиҷа ду мақсад савол ҷавоб кунем худмо. Ана иноро и хел намемонам. Агар ман шарт дорам ҳамиҷа. Шарт дорам, агар видеоҳои мана бобои лангарӣ, ина меган ку ки моро бобои лангарӣ бигӯед, бо мегӯм муроҷиати мо ба бобои лангарӣ, ба бобои бобоҷон 88. Агар ҳамино видеоҳои мара полни удалить кунанд ай каналошо, ба худо қасам коршу надорам дига, на арзшу менем, на дод, дига эфирам намебурам. Видеоҳои ту дасти ма дай, компютери ма дай, попробуйт ки бугу наброр. Не, нигаҳ карда, мақсад кардам видеоҳое ки худу дига ҳана ӯ чизое ки туҳмат ӯ дига медуни ака ки ана ҳаму ана ҳаму туҳматҳо кардагӣ, ана ҳаму алоқа доштанашон қади Ҷамшед, иёра ма палубому мебурорам ака. Ӯ видео бояд бибурояд ки барое ки мардум бифаҳманд ки Марьям кие, ки уҷа мегӯянд ки Марьям чува ки да ис мезана, ус мезана, бизай и фитнаандозай. Не, барои ина ҳозир Далерам усу кашида содан ку ки биё бибуро. Ба худо қасам запись дорум ки ба номи Аллоҳ запись дорум ки Далера гуфтагиам ки биро бахшиш пурс, ман дига девона шудам, ба чанд телефон бурмадам ки Далера биге ки ина барои ҳама, ина барои ҳама, ҳатто одам ай мақомот тамошо дора аз куҷои як чизи мантиқӣ то мегум гӯш кунен. Вақте ки мушкилӣ да Марьям мешава, мушкилӣ ҳамиё қатъи Момаҷоншон мешава. Ҷамшед паставнои одам, ҳамчун паставнои одам, ҳамчун хича мақомот мегирад, да Марьям алоқа мекунад. Чӣ гуна совпадени имконият дорад ки ӯ одам қатъи Далер ҳеҷ вақт алоқа надорад, маҳз ҳамин замон баъди видеои ма баромадан чӣ гунае ки қатъи Марьям алоқа кардагӣ буд, ҳамин хел бо Далер да мебарояд. Як секунд, ақл қатъи просто хитон фикр кунен, и совпадени нест, и тасодуф нест. И яке аз приёмҳои Момаҷонае ки ӯ меброяд одам қатъи алоқамандӣ мекунад, баъд меброяд мегӯяд ки эй, ту қатъи хоино ҳамкорӣ дорӣ, так что всё, бубуро бахшиш пурс, бубуро таъзим ку фалон беҳмадон. Марьяма ҳамин хел заставид кардан ай пули худаш 10 000 чун чанд ҳазор дар ними шав дар ними шав таксида додагӣ, давида давида пеши Момаҷон рафтагӣ, чизе ки ӯ гуфтагиаша гуфтагиай сарша хам карда дар эфир ай бахшиш пурсидагия. Ҳамин кора нисбат ба Далер карда. Ӯ барои худша дар пеши мақомот сифет кардан мара гуфт ки биё видео ку против хоино ки тра делам мена. Ма гуфтам ман делам накунан, майли бебрам. Подожди, ака, подожди, сути гап. Сути гап оне ҳастае ки ин совпадени оддӣ шида наметавонад ки дар як вақт ду одами гуногун ки қатъи Момаҷон мушкилӣ доранд, дар ҳамин вақт байнда пайдо мешавад Ҷамшед. Ака хитон д плюс д баробар чанд мешавад, хитон меёбен. Ҷамшед қатъи кӣ алоқа дорад? Қатъи лангу, қатъи Момаҷон. Ҷамшеди хоини саги бангӣ худозада, ӯ ё бизанад қатъи ҳамкорӣ мени бечораҳои мисол акоҳоро бародароро мегире паставид мене чандин касо ай пишти шумо тирма мерава. Аллоҳ лаънатат кунад Ҷамшеди бангӣ саги хоини миллати ватанфурӯш қатъи Бобоҷони 88 худозада трам серано я рӯз на я рӯз мебаранд долбе. Ҷамал Ятимов, ёро намефаҳмӣ, як бор моро гӯш кун, ман хондаистам тон бародар. Ман ҳамин муроҷиат дорам ки агар видеоҳое ки тӯҳматанд барои хайп, барои лайк кардан, ҳамонҳоро удалить кунанд, ман даъво надорам. Агар удалить чун накунанд, хой ба раҳматӣ боби ма брава арз кунад. Ҳамин Бобоҷон ҳозир мара тарс додае ки саҳар ман падара да алоқа мебирам. Агар раҳматӣ боби ма ай қабр брава ба сар шаку видеома удалить накунад, то падари миллата агар арз додш накунаму дар радио Озодӣ набаром, дига хаб нам Эсем Шарипов, дига ман чӣ дорам ки ай даст бития белғаз ай модарам ҳеҷ ка қатъи ман дар алоқа неста. Мегӯянд ки ту қатъи хоино бурмадӣ, моро занг назан, моро проблема мешавад. Акрам Сафаров я мардак морон добавит ки чи охи брат, да чи бинавис ки дар Телеграм дар чат 72 нафар бинавис ки аккаунтат кия добавит кунам брат охи. Овози мара кушои Эсем Сафарали аккаунта номта навис ки мисол фалон аккаунта кушоен. Барое ки аккаунтотон дар Телеграм дига ном дорад, дар Ютуб дига ном. Хоинои паданалат ҳами Ҷамшеди саги бангӣ қатъи наву ғайрузода ҷовидони саги дигари шайку э бимре ба ӯ русту ки шумо ҷабрдидара да шумо мегӯед мо мусулмонем, бо Ҷамшеди саг мега ки ман душманӣ ба душманам намекунам. Чӣ хел ки ту паданалат дидӣ ки ҳамуҷа ма ниёзмандам, агар бигзор ки Бобоҷон турам ки мегӯ. Марьям, ҳози ту як коре кардисти ки ӯво бояд бубуроянд, анаки тарафи ту кор кунанд. Барои ҳамин хотир ҳози ҳадафи мо Момаҷонай. Дуруст? Бале. Так, ҳози ту дар атрофи душман боз зиёд ҷамъ накун. Дига қадига мешава душман. Забон устуғон надорад. Ту ҳози нигоҳ ку кам-кам. Мо ҳадаф ҳози ҳадафи мо лангулия кияй Момаҷон қатъи лангулияй ва алоқамандии ҳар дидора тасдиқ кардан. Ҳозир ту то чанде гап зиёд гап задан мегирӣ, то чанде кор калон шидан мегирад, ҳамон қадар ки душмани атрофат то чанде зиёд шидан гирифт, ҳамон қадар душвортар шидан мегирад корро ҳал кардан. Ту агар дам назананд, дигам хел рафтан мегирӣ. Рост мегӯяд, ака, уже тема хеле баромад. Конечно, ҳозир ира агар ҳечи нагем, ба фикрам ки ҳам хеле бевиза Европа мерава. Акай Муҳаммад, акай Муҳаммад ҳама гапҳо махқул. Апай Марьям, ғайри ҳамин ғайри ҳамин гапи Момаҷон дигар тема надорам вообще дар эфир. Сафаров Н. О Муҳаммадҷон. О лабай. Бародар аз як чиз дигара қайд кунам, ман ҳамҷада бисёр муҳим айда. Админ Сафаров эна буко, а Ютуб хоҳиш кардаги аз звукша кушоем. Ту гап зада меги, брат. Допустим, ами Далер вори бародарҳо шуҷоона дар фикри хубии давлатанд, дар фикри хубии мардуми тоҷик ҳастанд. Имина занҳо паршикаста ҳастанд, пуштибонанд. Ин хеле инсонҳо ҳамеша патриотанд. И чӣ хел мешавад, ки ин хел инсон бо хоин биброяд? Ма 100% боварӣ дорам, ки мақомоти Ҷумҳурии Тоҷикистон ёра дида меброянд. Нахо ки одаме, ки ба фоидаи давлатай, ба фоидаи миллатай, яки якбора дар байни як соат бихеза, чӣ шава, хоин шава. Ба хотире ки зидди против и дар асл, дар асли хоин мешавад. Нами дар аслиш агар бигирем, аз рӯи рафтору кирдору гуфтору коре ки мекунӣ, амалӣ агар бигирем, ҳамаи Лангулию Момаҷон 100% хоинанд. Хоини агар ки давлатиам агар ҳисоб нашаванд, барои хотире ки ҳастай хоин, хоини миллӣ, именно ба миллат, ба халқ хиёнат мекардагӣ ҳастай, бо ба давлат хиёнат мекардагӣ, мақсад сири давлата мебировардагӣ, або ҳастай шахсе ки именно ба миллат хиёнат кардагӣ. Ҳамин корҳое ки ҳамиё мекунанд, хиёнати миллия, хоина намиё. Бале, бара ман бародар Далер да мисол як поддержка и ма ай мақомот муроҷиат мекунем, ки и бародарора мисол ҳеҷ вақт допускать накунанд, ки мақсад ма ягон кас да мисол номгир намешавам, допускать накунанд и хел бародаро паршикаста кунанд, қанатошона бишкананд. И бародар ай пишти номуси тоҷик, ай пишти зани тоҷик гап зай. Не давлат да кордор шуда, не ҳукумат да, не дигар дигар чизо дохият чиза. Ма бовар дорам, ки калои уно ай мо шумо да бисёр кор мекуна, хуб кор мекуна, ҳеҷ чизоро нағз дарк мекуна. Як гапае ки ҳамин приёме ки мисол Марьяма хаб дурондан, гунаҳгор кардан ба ҳамӣ, Далера хаб дурондан, гунаҳгор кардан ба ҳамӣ, ва мара муддати як солае ки ба ҳамин гунаҳгор кардани хаб дурондания не ки нашидестай. Во як приёми оддӣ доранд: ҳамара касе ки зидшон мебурояд, ҳамин қати подставить мекунанд ва хиёл мекунанд, ки хаб дуронда метавонем. Амара чо та нашидестай, уже девона шудагиянд. Далер бечора девона бировардан. Сафаров эн мабраҷон, админ Сафаров эн наёфтестӣ? Наёфтам, наёфтам, наёфтам. Якта Сафаров ма дидум, Сафаров эн неву. Так, Сафаров кӣ буд? Сатторов буд. А, Сатторов. Юсуф Сатторов, Юсуф Сатторов. Кушо звука, ма гап занам. Охи, Сафаров эн ина дидести, мо листать кардестем дар рӯи экран, бин, дар рӯи экран нигоҳ кун. Дар ҳамин ҷа надидестем мо Сафаров эн. Сайфулло Давлатов ина ҳаст. Не, ӯ Ютуб рафтагӣ бошад, ромагӣ нест, Телеграм дохи. Не, охи, хай, баъдан мекобем. Ай комментарияша ма дидесам, комментария разница дора. Гуфтестем, бародар. Короче, ака, ҳаме приёма мегум, қизиқиш ҳамиҷа дашидае, ки боз инаме апа Марьям биромада мегӯяд, ки фалони хес факти хеле. Мадина бугу, ки бо ҳаме проблема мена, ки Марьям гуфт. Мадина бугу, ки ҷон барои бо мега, ки шаълиш кард ва инو. Амина, охи, монака гап зана. Не, барои охи падонати Лангули мега, ки ту беномуси даҳюс. Э, ҳози хита агар дарахт бугу, гапат мезананд. Биё, акам одам гап зана, гапшана бир. Дарахт бугу хита, во гапат мезананд. Э, мақсад ман чира гуфтанӣ будам, ки мегум, биланд нигоҳ кун, хеле ҳами фикри ҳамиҷаша намекунанд, ки ҳами приёма вақте мекунанд, як рӯз не, як рӯз як кас ранги ҳами апаи Мадина ворина сараш вайрон мешава, мебурояд, фош шава, чӣ мешава оқибатшон? Уверен ян ки намебурояд, уверен ян ки намебурояд. Ин рӯз ҳами кор сабаб шид, ҳами Марьям ҳами корро бировардак, ина ба ёрдами ҳами мо ҳами корро ошкор мекунем. Атаки корро ма давним давно медонистам, не ки шумо мара медонед, то одам худаш розигӣ ната, ман намекунам. Ман медонистам ин корро, ман медонистам, кира подставить кардагиан. А ин кор ма дарак доштум ҳамун рӯзи аввал. Ба ғайр аз дарак доштанаш усбеста, ман ҳамира худша гуфтагӣ будам, ки ҳар кас қати гап наза, ҳар кас када бовар накӣ. Яке нигоҳ мекунам, гиря карда нависондеста: «Илтимос, ҷавоб те, илтимос, ҷавоб те». Мегӯм: «Чӣ гап?» Мегам: «Мара подставить кардан». Молодец, гуфтам, матра гуфта будам, ҷавоб нате. Я бор, акай Муҳаммад, ҳамун чияка нишон бути, кадом числа запись карагиам, агар бутуниш, ё ки намешаваша? Видеом запись карагим даги буд ку, кадом числа запись кародум, ки ба мурда шида хонаму гуфтум, дига мунуш бестак. Бобоҷон меган, на бировай. Ира ба дараҷаи овардагӣ буданд, ки видео кард, гуфт, ки Короче, ҳамин видеоро запись мекунем, агар ки мара ягон бало шид, мурдум, ягон кор шидим, ба бурор. Тасаввур кунед, одама чӣ кор кардаги будан, ба кадом ҷо расондаги будан шуд. Ё ба худо, ё серьёзно хатаранд, ёра ай сари мардум муҳоҷир дур кардан дакорай. Ман, акай Муҳаммад, ай шумо миннатдорум, ки миннатдорум, акай Муҳаммад, аз замин то осмона Худованд баракатат бит, як ба падар модарат раҳмат, ки ҳамун шаву рӯзе ки видеоро бировардан ку поставить кардам, ба Худо гуфтам, худ ман мекушам, гуфти ту девонаӣ, мегзара, сабр ку, ай и дунёро фикр намени, ӯ дунё та мақсад ки чӣ. Раҳмат, ки ай раҳо гардондим. Ба Худо розие будам, ки венаҳома бизанам, гуфтам биром ай 20 метраш худма партом нахо, гуфтам бирой муроҷиат кунӣ, кӯмак пурсӣ. Ба ҷои кӯмак чанд қасуме ки дар бор ҷамъ шид, ҳама дар кашокаш сарф кардам. Не ки одамое ки дар комментария мара ҳар гап меге ку, майли, ман ҳеч намегум, ман худам медонам дардманд. Не ки ҳоли видео мебурад дар ибора, ҳамин қа муроҷиат дорам, бобоҷон 88. Ӯ рӯз занг задам, запись дорам, гуфтамад ки видеома удалить ки ба хотири фарзандом, ки фақат духтари мана ягон кас мақсад хостгорӣ меояд, мо мурдаем, зиндаем, мо мемрем, адис шумо серно капарибо мана дар ягон ҷо карапара ма мегире, шумо баъди бойни вай карана дигар поставить карда наметавонед. Ягона роҳе доред, ки шумо мана мекушед аиҷа, барое ки вақте видеои шумо биромад, модаркалони мана ҳамсоя бурда видеоро нишон дод, гуфт ки Мадина қати бандито бировардиан, дидӣ? Оҳ ки гуфта, ҳамун оҳе гуфтаги, акай Муҳаммад, давление задаш, мурд. Ҳамин мақомотҳо гӯш кунанд, бисанҷанд, бироянд, ки падари ман як бача ҳай, як бачаи, на хоҳар дора, на ака, на ягон, як модари пир дошт, ягон хунагиҳо қатима ягон кас гап намезанам. Дигар айзома чӣ гап занам? Оли мегӯянд, ки Марьям Бурмат гуфт, ки мақсад сешаву ӯ гап хабар, уно да видео мебироянд, ака, да видео мебироянд. Хоб, бародаре ки мехоҳад эфир бирояд, мегӯям ман дар главный суратра мемонам ва эсе менависам. Нигоҳ кунед, ки админо. Рост, акай Муҳаммад, бахшиш, марам бифаҳм, мегӯ ки газ метӣ ку, ман амқа дилим пура, медунӣ, ай хуна намебиром, ака, доставка менум. Не, ака, ира мо мефаҳмем, барое ки аксарияти ба хотири дилпур буданам не, ҳамин зан маъно мақсад ба хотири ягон гапи безеб не, просто табиатан ҳамин хеле ҳастае, ки хушгапай, хушгап мешавад, як гапа сар мекунад, баъд дига ӯро маъан кардани хеле хеле кори осон нест, кори осон нест. Эсе маюм. Акай Муҳаммад, ин 15 метр усунайку магазине, бовар мекунӣ, ҳамуҷо метарсам бирам, доставка менам, 200 рубл ба хонара то хлеб битенеми, порошок се дар ко боша, ман намебиром ай тарсиам инора, бовар мекунӣ, ба чӣ дараҷаро овардаги ман. Як кас см навистагӣ буд, ман худам кушодам. Апаҷон, бахшиш, мо барои маслиҳата нестем, апаҷон. То чанд тарсиди ку, ҳама қадар дард ғамат зиёд меша, апа, эҳтиёт ку, натарс, апа. Не, ман ҳақиқата бирорам, ба бикшам, бикшанам охӯй. Апаҷон, зиндагӣ дар даст. Меҳмони Хайрият, 4 соат баъд эфирум, хайрият, звук макшуде. Эй, молодец, биё, мира як даст шаво бигирен, аз боло бигзар, брат, чоя бикашен. Чой се боше, модам хеле сӯзи хуби, ака, саломатӣ, хубан? Шукри худо, родной, тинҷи, хуби. Хай, на сурати мара мондай, бибро экран, ма иқа экран ма бикшум. Не, як рости гап, камтар ҷони той озӣ ҷои кор даем. Ман насад ҳамин нашуд, ки вақте ҳамин бобоҷон дрома буд, мисол, ҳам одаме ки хайд, ман ҳақ надорам ӯро обсуждать ш кунам, не ки ҳамин як калима гап мегӯм, ки одам тавофи хонаи мақсад хонаи рафтаги, хонаи худоро зиёрат каргай, ҳар гапи загиш алҳамдулилло, бисмилло мегӯян. Нахоҳем ки одам қасам, та мусалмон, та имондор мегирӣ, вақти одама қасам метӣ, нахоҳ ту бигари одам гӯ ки ту бугӯ занам талоқ, ки ту нам кора кадай. Мусалмони хеле қасам наметӣ ягон кас. Ба гуноҳи худаш, ба гуноҳи худаш. Бадбахт. Не, ҳамин мақсад ки қасамтиш, лангариш, мисол, гап мезанам, мегӯяд ки ман лангари, ака, зайли ман мешиносам лангарира, мумкин ки шумо нашиносед хеле. Ман просто намехоҳам ашо ҳам одам гап занам, рафторҳои ӯ мекунад аз даврае ки мисол ман мешинохтамаш, мешиносамаш, шӯҳрат ҳам хуб мешиносам, медонам шӯҳрат кия чия. Ҷони маро. Ӯ круги одама шӯҳа гаштагим, ҳамаро медонам, ба худо, во киян, чиян. Шумо просто беудахтона шалпар накене, бародарам. Мисол, ман единственный чизеро ки мара вақт ман камтарак дур моям Москвава, гуфти япо, вақте ман дар эфирам гӯш кесадум, як одами ҳам занг мезанад, короче, намедонам, хайр, ки ба дай. Мисол ай экран бераҳа. Короче зангш мезананд, мегӯянд ки масалан ба сари Далера бирен ё ки Далер рози меоям, мегӯям хеле мега бизанемш нами. Чи ман як контракт рости гап кун, хеле нитой бад химаис кардам. Ман сразу омадам эфират бисёр нависондам. Ман 10 бор гуфти гапо никалиш кардам ки гуфти баъд ахира биромам боло. Масалан бирем бизанемш ё ки иш уш. Агар одам я мисоли оддӣ мегирем, ҳаминҷа 70 нафар гӯш кардаса, уҷа бо эфири мисоли ютубаш. Любой одам да агар ба худо ку, одами подавоне ки айтори ку хамягӣ боша, як чиз логика мешава ки вақте ҳамсинфои Далер лангаира контракт давид кардан, уже масалан одам вақте ки гапзанӣ меравад, телефона бераҳа мемона, гап мезана, гапоша мебурам, мега бародаро хелам хелиши. Ту эфир кардӣ, дар эфир вақте ту газават мекунӣ ба сари як каса, одам хаб мекунад, бечора метарсад, тура гӯш мекунад. Вақте ҳам талпа мисол ҳамсинфои ҳам Далер газават кардан, контракт во газам намондан, ҳам пошона боло газ намондан, и уже дар эфир сразу вағаса гирифта, эй мара мезанед, и уже худаш заднизанӣ ай. Мерава ба сари бечора мерава, сол 2 нафар 3 нафар ба сари як каса бира, 1000 паҳлавон ҳам боша, ҳамин 3-4 нафар ба сарша бира, метарса, гап намезана қатъӣ. Любой гап гӯш ба кала мегира. Духтарора масалан занакое ки ҳастанд ё ки на духтараки шакли гап зада сай дар эфир, ман видео ира хирод гум накунам, мумкин 3 моҳ ё 4 моҳ пеш буди, рӯш маҳкам ки агар хато накунам, рӯш маҳкам ки агар гап задияй, тамошо кардем видеоира. Ки видео кардия, бобоҷон видеош кардия. Ҳамин одамо мисол тамошо мекунам эфиро амира, имино ма як як шумаи ма ҳамин лангария, айн вақт ҳамин меғалта ку, мисол як ягон репост ягон чиз меғалта, ман жал мезанам, роиш мекунам, ман мегӯям тамошо накунам амра. Просто ман дар эфири худат чиштагӣ будам, омам аввал видео тамошо кунам, баъд эфири дуромам. А эфири баъд эфири рафтам нигаҳ кардам ки гап чап нитои ҷомам. Аммо ха мегӯям ки мақсад вақте ки гап мезананд ё ки гап мезанед, аввал он ки ҳам бародар Далер як 2-3 хатогиш мисол дар имияе ки мисол мегӯяд мо рафтем дидем ҳамун чизро, агар ҳамин бародар Далер рафт дид, ай пеш съёмка мекард, барои худаш доказать мемонд, не чиво дар звонаш дароз гап мезад ку беҳтарини бад мешид. Доказать карда тонист гап зад, не ки ӯ омадан давид кардан. Чӣ ба мисол ҳамаи ҳамин одамо биромадан, ҳамин ҳамаро бировардан, ҳамсинфои Далер рафт. Пеш пеши гап да. Акдом бахшиш пеши гап да, ман ҳами блогер нестам, записи экран меган, ну хали запис мекунам, ҳамтария наметонам. Дар ҳақиқатан фиридан не WhatsApp чи хеле ҳаст, 7 рӯз да удалить мешава ку. Не, брат, мега вақте ки рафти ку, та ҳамҷа худат живой, ҳамҷа сурат нагирифтӣ, мега. Камера накардӣ? Ман рафтам уже касалия бурда будам. Ман асосан барои хотири касалӣ рафта будам. Дидум чи хел задан. Рафтам он занак консол гиря кард ки билет дорум мерам. Ман бас кардам, ман гуфтам дигар кордор намешам. Ман нагуфтам да ягон кас, ба худо қасам гуфтам кордор намешам, раис яш. Не ки ҳамин саҳари хоҳарак занг зад ки ман ба сари паспортум рафтам, мана ҳамтарӣ кардан. Хай ман ҳақиқатан чӣ рӯ ман худам ҳамҷо инсона кор бурдагиам. Вақте кор бурдум интарӣ шид, дигар рӯси гап гапҳои ӯ занак якбора давитам кард, ман бурум, ман гуфтам бародар немхе немхе гапай. Ҳамун блогер лангария, ман мегум, бо мегум, ҳамун лангарие ки мебура аз номи Аллоҳ гап мезана, аз номи модарои тоҷик мегӯям ман хизмат кардам ба халқи тоҷик. Хоб хизмат карда кажам, ту дорӣ мошин дорӣ бои. Ман камера мекушам, ман нав лайкҳоро дидам, и қадар одама и 1000 лайк нагирифтаи. Ман бе видео гап мезанам айс пас. Гап за брат. Хизмат хизмат дигар хизмат қадр надошта, ман бе видео гап мезанам. Нахоя яй қадар эфири калон 1000 лайк нагирифтаи, шармандаи. Мардум ҳозир дигар дар ҷанг омаги, ҷанга тамошо кеса, ман худам 4 соат шидам инҷаем, ба худо. Бахшиш дар пеши гап дар чӣ? Ман Телеграм оқа сафаро намерам, не ки дар Ютуб мондагӣ, ман дар Ютубаш барвақт подписаться карда будам дар СМ. Телефон дигари дар ман Саида телефон дар дастам, телефон дигари дарам дорам ман. Телеграм ҳамин маҷбур шудем Телеграм кушодам дуромам ки гап занам қатитон. Ман лангари ра худам, рости гап як 6 моҳ пеш буд. Ман кор мекунам, ман бригадирам, кор мекунам стройка. Зангш зам, гуфтам ки масалан ҷои кор ҳаст, ҷои кор хуб буд. Ман худам 6 моҳ кор кардам то омадам бригадир шидан, ман то ҳамаша санҷидам. Баъд мисол вақте ки маро гуфтан одам биёр, Лангари масад занг бизанам, ҳама чизаш ҳаст дар телефон дигарим. Дар WhatsApp-ш нависондам, гуфт ки видео кумада, масад сума ҷавобгариша ба кала мегирӣ, видео ку парто. Гуфтам гап нест, ҳамаша кам видеош кам, ҷои кора ҳамара бачаҳое ки мисол қатим кор мекардан, ҳамаша видео кам партофтумаш. Видеора напартоф. Видеора напартоф, яда бо нависондамуш ки накард. Баъд WhatsApp-ша он хе чорим кард, бирафт дига. На нависон, на нависондамуш. Як рӯз дига дар баъд яму ман гуфтам ки ман масад значит диҷа тема дигар чиза и мисол ҷои кор меёвем, мо одаморо мебарем, кор мемонем нест. Вақте қатъи бобоҷон ҳар ду шеф чӣ кадан, видео кадан як стройкара рӯзи кори чорҳазорӣ ва ҳуҷҷатҳоша намечикон мекунем. Кавд як галагап таъриф кадан хучона, баъд ямон буд ман хелишон кунам. Ман хам мегӯмад ки бародар Далер, аввал он ки Худованд аст дар болои сармон, аввал Худованд меҳрубон худаш, дуюмаш ки иншоалло ба амри Парвардигор. Худо мега агар Худованд нахоҳа, мегӯяд барг ай дарахт намеафта, агар Аллоҳ нахоҳа ай чиза. Иншоалло ба амри Парвардигор умуман на парво кун, на переживат. Аллоҳ дар болои сармон аст, ягон кор карда наметавонад. Ин чиза ман тоқа тамошо накардам, ин чиза ман тоқа надидам. Я эфири, мисол ҳами эфира, инака ман 4 соат шида эфирам. Ман эфира то ҷоеша дидам ки то 2,5 ҳазор одама буда ҳами эфир. То 2,5-3 ҳазор одам, 2600, 2700 нишон шуда будам ҷо эфир ютуб шуда. Иҷаш домам, мисол дар иҷаш қодам дига як байни ҳамин қадар одам да агар мумкин ки 50%-ш нафаҳма ки дар диран истине чӣ гап ай, 50% дигарш мефаҳма ки чӣ гап шидагиай, чӣ гузаштагиай. Мардако хес нарафтан, ай ҷо эфир кардан, нишон додан духтарора дар болои саршон соф одамои хичон мекаша, ай кӯча ҷон мекардан, ина 50-60 нафара мебурдан қатишон. Духтарора медавондан, пур мешид, гап аму ҳамсинф мо ҳамсин бародарои мо мегӯяд ки ман ба сари шумо 200-300 одам меёрам. Хоб, мара иҷа як бародар навист ки акай Далер Холов, мо хайр медонем, ту гоҳ-гоҳ хизмат мекунӣ, гоҳ-гоҳ суханои нек мекунӣ, илтимос акаҷон, ту нара ки ҳамин дар куҷо як ҷанг мешавад, тоҷик тоҷик, агар ту бирай ҷанг мешавад, агар ту мо дар ҳурмати иззати моро будӣ нара, не ки агар пешид омадан мо меоем, гуфт. Ако ози короче биромадан задан, ман местоположение як бародари дигар дар фрида будам, ӯ бародар угрожать кард ки ман местоположение тура фридам, ту биро видеообращение ки бахшиш бипурс. Ман гуфтам ман ҳеч кас бахшиш намепурсам, гарданам хам намекунам, шери нар барои қурбонӣ ай. Ман ҷодугар нестам, фулбин нестам, ҳама дидан ки чӣ гап рафтестай, ки кия задай, ки чия задай. Ман гуфтестам ки бригадир Сайҷаллол задагиай. Хоб, чизе ки мара гуфтанд, ман ҳамун суханро гуфтам, ай пеши худам ягон сухан илова кардагӣ нестам. Фақат гуноҳи ман дар чие? Ман гуфтагим ки лангарӣ қатъи анами бобоҷон 88 одам мерора ки дар кор мемонен, бирен аввал қатъи ҳам бригадирошон гап занен, ӯро отдельно отдельно бинен, ҳамун одамое ки реклама мекунен, кор мебарен, отдельно як рӯза ки дига бирен ай авҳолшон бупурсен, дар пеши коргаро, дар пеши бригадирошон отдельно қатъи шумо чӣ хел обращаться мекунанд, шуморо чӣ мегӯянд, ҳамеам бироин ҳақиқата бигин охи. Ма бародар Аке Далер. Лабай. Ин мурғо зӯрошон бия одам намерасад, чи 200 мебиёянд бар як одам. Не, ҳамо эфириш дар гуфтеста, на самом деле гап шуроса ки лангари гуфт ки чиай. Боз бесин гуфт масад шумо ба сари ма талфон магин, боз бесин гуфт ман занг мезанам талфон биёя. И гап на самом деле буд. Не, гӯш дар инҷи проблема один на один чо, причём мардаи худаш барояд. Ман мақсади гап мамиҷа, ман ҳамиҷа як хулоса бировардам ки хори миллатам, ман хизмат мекунам. Ту хизматгор одам вақте хизматгор мега хича хизмат ба ватанаш, мисол ба ватан, ба як бародарат, вақте ба як хоҳарат хизмат мекунӣ, одам вақте хизмат мекунад, хеле гуфти або телефон дар 79 телефон дар параи рӯз намечаспона, во ман хизмат кардесам, ин хизмат нест. 29 телефон мегири, дар 99 духтар реклама мекунем, ин хизмат блогер нестам, бахшиш пеши гап будам, ман блогер нестам, ман ютуб да якум бора баромад кардестам, барои чӣ накардестам, барои хидматнамоӣ, барои хидматнишонтиӣ. Ман фикр кардам ки ман гап мезанам, иво чун блогеран, акай Эфсем Шарипов вайшам блогерай, шояд байни якдигаришон ягон маслиҳат мекунанд. Ман гуфтам бирен айдури корхона ҳами блогеро бираванд, я навор кунанд, отдельно ҳамун духтароро як як Дар бешоҳидии калоношон бупурсанд. Мақсади ман ин чизо буд. Ман нахостум, ки ин қадар мардум филтрот шавад. Мисол, оли куҷои да як ҷангу ҷанҷолай, фақат тоҷик байни тоҷики хичай ҳамхел аст. Мисол, байни над будан шуда, ман да и дарак надорум, ман ба и корам надорум, барои ки ман ютуба оқа созам тамошо намекунам, оқа намефаҳмам гапа ростиш. Барои ҳамиҷа даромадан ман 3 соат, 4 соат задагим, ки ба мана ҳамиҷа хуш кардам, фаҳмидӣ? Ана ки иҷа гап дар чия? Гап дар ҳамея, ки агар мардакое ки мардакен, уна мардак мегирен. Ман намедонам, умри ирӯза дорум ё пага дорум. Дар он видеомам гуфтагӣ будам, вақти қатъиам Эсем Шарипов гап задагӣ, ман ин гапам гуфта будам: имрӯзи умри имрӯза дорум ё пага дорум. Ман ҳамчун як бародари ки ва ай Тоҷикистони шумоюм, бародари шумоюм, алҳамдулилло, бо шумо фахр мекунам, ки чунин ҷавонмардо ҳастанд, ки моро мефаҳманд, хоҳароро мефаҳманд. Ӯ одаме ки дар ватанаш намерава, яроқ намегирад, 2 сол барои ватанаш хизмат намекунад, вай мард нест. Ба мо дар ҳамиҷа мегӯм, ки ман ба худам, ба хоҳиши худам рафтам, хизмат кардам, яроқ қапидам, ки як душман хоҳари мана нараса, апаи мана нараса, ё хештавор, ё ҳамсоя, ё қишлоқ, ҳамқишлоқ ма нараса, ё ҳамватан ма нараса. Имрӯз ки ман 2 сол хизмат кардам, хизмати ман чӣ фоида дорад, ки имрӯз модари тоҷики ман меояд? Ман худам мардак мегӯм, мегӯм, ман марди тоҷикам, фарзанди тоҷикам. Имрӯз модари тоҷика дар ғарибӣ бригадиро даъват ба постель мекунанд, мезананд, айдар берун мекунанд. Пас ман хеле мардакам? Ку ам мардаке, ки бояд ҳақиқатан гап занад, ки ҳамин гапҳои ман хатоай, бага Далер Холов, ту хато гап мезанӣ. Девнаам бировардем, ана беномусум бировардем. Ман ягон чи бедаказат гап назадам. Инҷа он мардаки 60-соларам диромад, ваям охранникай, тамоми гапҳо дар камераи ӯам запись мешавад. Агар надашава ягон тад, агар дар мақомот кор карда бошем, мерем, навис, ки дар экрани ман ҳамун гапҳои ҳамун занакҳо записай, овозошон ҳастай. Мерем, ина гӯш кунем, ки ҳамун занакҳо занг задан, чӣ гуна гиря кардан. Соат 10, 12-и шавай. Ба номи Худо, акаҷон, дурӯғ намегӯм, ман ҳамамин дар кисаи ман пул набуд, натонистем рафта. Ягон бародаре нашид, ки мара бигам, ман пул бура не, ки ман пагаш да пул ёфтум, пага бегаш задам, рафтум. Ман ҳамун хона гап задам, гап задам, қачишон чахчах кардем. Духтарака бурдан, пурсидем, барои чӣ бурдан? Гуфтанд, ки бо як одам дига мара занг зад, ки ака, духтара харидан. Ки харид? Сабур харид. Чӣ хе харид? Омадан, пулу мулу додан, гирифтан, бирафтан. Агари ҳамун саҳаре ки духтар ба сари пулша рафта буд, гуфта буд, ман пул намегирам, як кас қарздор буда, ӯ файродш кардан. Гуфтум: эй хоҳарҷон, ту намеромадӣ бояд дар хона то омадани мара, ки ман қайти гап мезадам. Ман тура ягон бародарам мебурдум, запись мекардам, ки пага ман падудар намонам. Ман уже гапа гуфтагиам. Гуфт: не, акаҷон, ҳама туғри, инам ҳозир пул ман мегирам, хона мерам. Ҳамин хел гап гап доштем, ки як ғалуғула шид. Гуфт: ака, мара бурдам. Баъди ҳамин дига ҳамун телефони ҳамун духтар кор накард. Баъд як одами хушхабари дига рӯз занг зад, ки акай Далер, ҳамун инсона бурдан, сари форма кардан, бо ина лечение кардисан, ӯ қадар одаи ту нол шид, ту уже тамом, ту гапак задагӣ, бояд ай гап бигардӣ. Ман биромадам, гуфтум: акай Исем Шарипов, ман хостум, ки ҳамия ҳами баҳри ҳами видео бигзарам, фаҳмидӣ? Вақте ки ин хоҳараки дигарӣ биромад, гиря кард, видеоиша хаяда, голосовои бобоҷонамон, бобоҷон ки гап зад, дига ман якбора худам дар ҷӯш зад. Гуфтум: майлиш, ман ба любой кор розиам, не ки то что бояд ман ҳозир пешон мерафтам. Мара намондан. Барои чӣ намондан ва барои чӣ ман дар якум баромадам отказ кардам? Барое ки духтара дизида будам. Як духтари дигае ки дар ҳамонҷа шоҳид буд, ҳамаро шоҳидӣ додагӣ буд. Намедонам, иҳо чӣ хел дарак ёфта буданд. Даже ман ҳамун номи ҳамвам дар Эсем Шариф гуфтагӣ набудам. Чӣ хел ӯ духтарака ёфтам, бурдан? Ӯ духтарак мара занг зад: ака, ина ҳолатам. Хай, дидам, дистош бастагӣ буд. Ман гуфтам: чӣ кор кунам? Гуфта: отказ ки, мара ҷавоб мекунам. Вақте ман отказ кардам, ӯ хайфа қапидам. Духтарак биромад, рафт. Гуфтам: ман бидром, гап занам. Гуфт ки ака, ним соат ждать. Ман ним соат ждать кардам, дуромадам, гап ман гап задистам. Духтар биромад, рафт, уже ҷои худша гирифт. Иншоалло, ман ӯ Ҳамада салому алайкум, акай Далерҷон. Як гапай, ҳамада бачаҳо дар Ютуб, дар Телеграм, ҳамада салому алайкум. Қариб 2-2.5 сол мешавад, нами любой видеои акай Эсема тамошо мекунам. Як гап мегирам, як гап мегум, як гап фаҳмидам, як гап. Ҳаме гапи чида мардакиву мегем, мардаким, номус дорем. Ҳақ мега, гардан мебаране, ки ҳақ ҳам мегум, барое ки мардам, мард таваллуд шудем. Ҳатто ҳози СМ Шарипов гуфт, ки мақсад иёро аз сари мардуми ғариб гирифта дур кардан дар кор. И гапа и якум боруш нестай, уже як сол зиёд чиди гап рафтестай. Ҳамин мардуми курсаводи мо, ҳамин мардуми беақли мо, ки ҳамвора дастгирӣ мекунанд, ҳамво бас кунанд ҳамин кора, валлоҳи ку ӯ худшон автоматически гум мешаванд, валлоҳӣ гум мешаванд. Ба қасамошон ӯ ислома маска кардагиянд, ба номи худо ӯ ислома паст мезананд, валлоҳӣ. Агар пага пеши Далер Холов биён, Далер Холов худаш тоқай Меки аки хай то ҷои қатра хун дорем, меки дар шумо дуогӯ бошед, тамом мада басай. Иншаллоҳ, ака, дуогӯем, ака, дуогӯем, ака. Нести. Ма ба худо вақте дар эфирам хеле гап шид, просто ман дар Москва нестам. Ман дурмай Москва. Ма хеле гап шид, ан ҷома масад дар эфир нависондум. Ин кор 2 сол пеш шуда буд, 2022 сол, вақте ки Шӯра дар ТикТок мешишт. Масад дар круги лангария охи. Агар вақт бошад, як 3 минут як гапа мегӯм. Шӯра дар ТикТок мешишт, ҷура чӣ мекарданд? Сбор мешид, да? Гоҳ вақто ҳамҷа сбор мекарданд. Як сбор то ҳозира мара хотирам намерава. Масад ду бача Беларусия мераванд. Барои корбори худшон мераванд. Хай гапо ки ай хона бе хона мемонанд, ай нон бе нон. Масад зиндагӣ кунӣ мераванд. Аки ду духтара Беларусия фаёчо мекунанд, духтаро пеши ҳамо мераванд, онро мегиранд, зиндагӣ мекунанд. Хай суму санги бачаҳо дар Россия кор кардагӣ, мисол Москва будагӣ, сумошон буд мешавад. Баъд ҳам мардуми мо хай як 70% зиёдтарак ҳам хеле масад хислат ҳам хе дорем. Ҳеҷ ка нага ки мардак отрицать накунад чиза. Мисол дар сари занак зӯрӣ мекунӣ ку. Баъд бачаҳои худмон дар сари занакҳо зӯрӣ мекунанд, занакҳо то шав мегӯянд вақт короче хонаро холӣ кунед, накунед, масад занг мезанем, меянд мебаранд то мен. То баъд бачаҳо дар эфир медоранд, хай илтимос мекунанд ки сбор кунем, ҷамъ кунем, баъд мумкин мекушанд мо. Во намегӯянд, во мегӯянд ки мо коркунӣ омадем, кидатмон карданд. Во намегӯянд ки асли кор масад дигар хеле. Ба хай сбор мекунанд, билетшон мегиранд, мепаранд, меянд Москва мераванд, хай ҷа аэропорт меорандшон, мебаранд бошкан бошон сер мекунанд. Ин сбор дар эфир шидагӣ буд. Вақте ки дар ҳамун ошхона шидагӣ хӯрдесанд, як ҷурашон дар ҳамон эфир медрояд, эфир рафтеса прамоям хеле ҷурашон дар эфир медрояд, ҳақорат мекунад, мақсад кира ҷа лангарӣ ҳам гап мезанад. Вақте ки бачаҳоро аэропорт меоранд, хӯрданӣ мераванд, лангарӣ меояд уҷа. Ва тамсинфш медрояд, ҳақорат мекунад, ҳам шӯҳрата ҳақорат мекунад, ҳам лангариро ки мақсад кадан корошона. Ин мардакҳо ба дигар хотир давза буданд, инҷа дигар гап буд. Пас сразу лангари қатъи шӯҳрат гап аис ӯ стол метан. Аймо эфири худшон одамо биромаданд, гуфтанд ки ало дар болои сар шоҳидай, ё медонистанд ки корам хеле ай. Не ки накардан, инҷа дигар гап буд, сбор кардан ё масалан сумҷам кардан. Конечно, проценти худшон мегира, баъд шумо ҷамъ мекунад. Ай началай коршон мехелай. Аввал худо, ахир худо бахшишта пеш гапа, Далер бародар тихта тоқаис накард. Майҷа мақсад аввал худо, ахир худо гуфт гапо на ягон бандаш алҳамдулилла то рӯза на қарз дорем, на гуфти гапо ки сад чӣ. Ҳурмати бародармон Эсем Шарипов, мақсад ман Эсем Шарипов фақарити худо агар дугу накунам, мумкин сеюм солай тамошош мекунам. Ман бисёртар гапзаниёш мадам хулайда, ягон вақт хеле гизала мешавад, гапҳои зур гап мезанад, гизалагӣ дошта. Ҳурмат бародар монда хотири ҳамон мақсад вақте ки дидам кор бор ҳамон хеб буд, ман айда сими чинам нагуфт гапо ки ман худам чим не ки омам хостум бифаҳмам ки оқибати ҳамин чиз чӣ мешавад. Бародар хита ҳеҷ вақт худо ягон каса ягон кор карда наметавонад. Бародарон мумкин сухан кунем. Саломат бошӣ брат, саломат бошӣ барои суханои беҳтаринат. Не ки мегӯӣ вақтҳои гизалагиста гапҳош маъқулай. Киштанӣ монад дига гизалагӣ карда. Мақсад хеле ака гизала мешавад ку, вақте гизала мешавад ку уже гапзанӣ дигар хеле бад мешавад. Муҳаммадҷон, ами ҳозир мегӯянд ку ай пеш бошеми тари тари, аз як тараф ҳамиёра хеле ҳам худованд раҳмшона хӯрдагия, ман дар пеш ҳамино нестам, чунки ман дар вақте уже асабӣ шидам, ман дигар ума нестам, ман ки дига пайдо мешавад дар ҷои ман. Ман барои чӣ гуфтем, ки вақте ҳамунҷа шаба худаш Момаҷон гуфт, ки хуш ба ҳолат ки дар дурӯӣ, гуфтумш ки хуш ба ҳоли ӯ, хуш ба ҳоли ту ки ту дар дурӯӣ. Чӣ хеле хуш ба ҳоли ту чӣ? Гуфт ки хуш чӣ, хуш ба ҳолат ки дар дурӯӣ. Хуш ба ҳоли худшон. Ба як гапи дигаша ҷавоб битам ҳаминҷа. Мақсад гуфт ки эсема ҳамун пешаи гирехтанаш гуфт ки эсема маънош чун чӣ мешавад? Ма бугумш ки эсем маънош чӣ мешавад? Бугу. Мақсад эсем ду ҳарфи кӯтоҳ карда шуда ҳастае ки см сар ба сар наша ки мекашад. Э, як чи дигаша аҳамият додем, пешаи баромадан вес пешаи палангуна дашном кард. Барои ҳамин қамар вои хелан ки ака вақте ки як ҷомеа дориян гап мезананд, ман мегӯм ки ман ӯро хуб мешиносам, медонам. Вақте як ҷомеа дориян гап мезананд, любой системаш дар любой холоб налоб ҳама хебраван, вақте давид мекунанд гапшон бигзара ку ба сари одам мисол давид мекунанд гапшон бигзара, баъд дигар чанд қале ки хостан ҳам паст задан мегиранд. Вақте ки давид мисол газ метаҳанд ки мошин рушникаш полни кашидаги пеш намерава ку, баъд сразу ҳақорат мекунанд, таҳқир дан мегзаранд. Не, охи ҳамҷа бин, ма амро дашном кардани набудам. Дар комментария нигоҳ мекунам, дашном карда навистае ки голоси маро кушо. Ҳози мо гап назадем дашном, ма матра магар дашном намекардам, мекунам бо ина мегум та дашномое ки кардам ҷоӣ буд. Никогда ма айта бахшиш намепурсам да ӯ дашномо, никогда, чунки ту одам нестӣ, а инсон бахшиш пурсан накорад. Ту одаме ки суми масҷида хӯрда баромада ба даҳани худ гуфтагие ки ҳо хӯрдаӣ, ҳози мара қасам дод ку, ҳоли ман аки корро бо тавру мекунам. Видеоеш ҳаста ки худаш мега ки ҳо хӯрдай. Ту имрӯз куҷо номи Аллоҳа ба забон мегирӣ? Ту аз даҷҷол да ҳами шайтон агар ҳами Момаҷона бина ку мегреза, медонин? Шайтон ранги намекунад, хиёли оташ мекунад. Ҳо, шайтона ба як гуноҳш ай ронда шуд, ба як гуноҳш шайтон чени ино нестай. Шайтон ёро мебина, Исемҷон тоба мекунад. Шайтон фақат шайтон роҳ мемона, роҳи леви, роҳи прави. Одам худаш интихоб карда метавонад ки леви равай да чӣ бишина ё ин ки прави бирава да биҳишт. А ино қасдан одама даам леви мекунанд. Серьёзно, шайтон ё мегреза? Мегреза, мегреза, 100%. Муҳаммадҷон, як савол ҳам худада, ҳам тамошобинода, ҳам бобои лангариву наву бобоҷонашда. Допустим, ами акаи Далера чӣ маҷбурш кард ки ами корра бикуна? Амиё хичон хичон да савол додан. Допустим, хай тӯҳматшон кард. Намешид ки хорошо бародар, ту мора тӯҳмат кардӣ. Мо барждӣ мерем, медроем, суҳбат мекунем, мефаҳмонем. Паника худаш яъне чӣ мега? Ту олудагӣ дорӣ дамҷа. Вақте одам паниковать кард, значит ман олудагӣ дорам. Одам бе паника мерава, эфир пефир намекунем, мерам дар склад мерасам, файрод мекунам, записш мекунам, баъдан эфир дамрам, доказать мекунам. Вақте ман эфир карда мерам, уже ама паникай. Медонам ки омадестан, ё мара мекушанд, ё мезананд, ё ягон кор мекунанд. И аллакай тарс як чизе ҳастае ки бародаро оли мегӯянд Далер назар зистай ту даста не бахдо тарс як чизе ҳастае ки бахдо ку гуфти ҳам гапо мурдале на ба кала мегирӣ. Вақте агар одам прав боша, туҳмат нисбаташ шид, ҳеҷ вақт паниковать намекунад. Ина мисол мара бин ки мебром, барои ман як масхарае ки мара туҳмат мекунанд, барои ман як масхарае, барои ме хотир медонам ки ман правам. Вақте одам паниковать мекунад, вақте одам як каса угрожать мекунад ки хаб кунад, аз гапаш бигарда, вай гунаҳгорай. Ин ҳози агар бихезанд, мара як кас бихеза бига ки намедонам, бубура видео кунам, бига ки Эсем Шарипов мара фалон беҳмадон гуфт, ё ки навранги лангулӣ да биромада 200 000 гуфтагӣ анша, одама бурдан рост кардан. Агарам хеле туҳмат дама шава, мегум хуш ку биёрен мара нишон битен, дар куҷо гуфтам, чӣ гуфтам, кай гуфтам, чӣ хел гуфтам. Уна ина ҳолат буда, коли мо хай темара пӯшидем, но барои мисол гуфтестам, дар ҳолати Рамазон 1,5 миллион гуфтан ку. Ин охирон да биромад гуфт ки далел надоштум, бахшиш. Но паника, причём зачем тут паниковать? Гапи маро одамо ҷо нафаҳманд, яъне ки ҳамин ҳодиса гӯшбоовоз бидаянд. Ман не бобоҷонша, не лангариша гунаҳгор мебарорам, аммо дар ин ҳодиса гӯшбоовоз биданд ки мабодо агар хеза, значит бояд камтар кор бором. Мешид ки мегуфтам бародар мо дабартем Далер. Биё бародар мерем аммо одами ҳамин кора кардагай ҷазош метем. Мо ҳам ранги шербачаем, мо ҳам мардаки тоҷикем. Ҳамин духтарои тоҷикам номуси моан чемай паника карданда ба фикрам ки это мудри буда, мудра буд чемаям хеле якчанд касро гунаҳгор кардан. Эсем ту мегӯӣ ки мақсад лангаринам як хатит гап намезана ё ки мақсад мисол ҳам туҳматра ки дар ҳаққи ту кард буд то ҳозира факт намебурам, мисол рӯи экран намебура намега. Ман як гапат мегӯм, ҳеҷ вақт ҳеҷ чиза хотир наброр. То рӯзера ки ҳаст ҳамин ютуб, то рӯзера ки Худованд амр табоқӣ кардага, ин гап ай хотир наброр ки Аллоҳ дар болои сар шоҳид ай. Агар қад як нуқта, қад як нуқта агар амода нисбати ти ягон ошибкаятра бидона ку, қад як нуқта агар бидона ошибката, не ютубш мемонад дига, не инстаграмаш мемонад, не тиктокш мемонад, не телеграмаш. Дар тамоми ҷо ку ҳар рӯз 70 намуд хеле видео мекунанд, мепартояд. Надоранд то ҳозир нисбат ба ти ягон чиз кофтесан, биёванд, не ки намеёванд. Создавать карданиян ҳамун чизеро ки гуфтагиям. Проблема нест, ира мехоҳанд создавать кунанд, не ки нашидеста. Худоман нест чиз барои ки чиз нест. Миллион да тайёранд, миллион предлагать мекунанд барои хеле чиз гирифтан. Барои ҳамун гуфтесам ки ё надоранд, агар медоштанд ку, оли гуфт япон миллион намуд видеот кардаги буданд, дар тамоми ҷоям хеле портрети заги баровардаги буд. Ӯ бародаре ки мисол даст пеш бар мекунад, пешат меояд, ҳай бародар гуфта ва қафот ба ханҷар мегарда, ӯ бародар нест. Агар бародар мешид, вақте Далер биромад дар эфир гап зад, пеши Далер меомад, мегуфт бародарҷон, сарша сила мекард, мегуфт ту проблема дорӣ, ман бародари ти, ман дабартам, бихе мерем завод, агар ҳамин корам хеле шидагӣ боша ва ҳамин гап дар ҳақиқатанам хеле боша, короче мебарем дар ҳамун болои стол мешонем то ҳамун бригадира, то ҳамун старши, то ҳамашона. Не ки ё камера гирифтан, давон давон рафтан ба завод, авҷа духтарора ба фикри мол бе камера чанд қад чун чи гапҳо гуфтан, чим чи коро кардан, баъд бо камера бурдан, мардум бидинанд ки тамом макон моро пастава кан. И як показуха, якумш дуюмш ки як дурӯғе шид ки гуноҳшона мақсад пӯшонда натонист, натонистанд гуноҳшона пӯшонда, гирехтанд. То нав раиси заводшам қасам хӯрд. Ӯ қасамхӯрӣ мусулмони ҳақиқӣ, ин гап бародарона ҳамада дахл дорам. Мусулмон вақте ки як чиза як бародартам мегӯӣ, боварат намекуна ку, қасам нахӯр. Ту ҳақ бошӣ, гапат ҳақ боша, қасам нахӯр. Қасамам хӯрдӣ, эй мардуми мо як адат дорам, як калима гап дад, номи Аллоҳро меорад, ин гуноҳай барои мо. Ӯ мардак хичам гуфт гапҳо, рафт ҳоҷӣ шид, гашт омад. Хар агар Макка равад, омада мулло нашавад, Радноҷон. Эсем агар ӯ мардак агар ҳамун шеъре ки ман навиштагим, ҳамура бин як бор дар ҳамун истини мусулмон мешид, мегашт мегуфт ки ку ба Аллоҳ, ё мисол ҳамин гап ҳам гуфтанаш дуруст нест, ине ки тура мегуфт ки ба Аллоҳ қасам бихӯр, намегуфт ки ба зан. Ин худаш як нишонаи заифии имони ҳамун одамай. Шумо беҳуда сартона барои ӯ гарангам накунед, не стоит. Ё ин нафарош заношон аз Аллоҳ боло медонанд, барои ҳамон қасамҳои хеле мехӯранд. Ино имоншон заиф аст ба ҳамон хотир. Барои ман мегӯм ки ман ҳамун гап даганда қарм кард ки хонаи худоро рафтагӣ, зиёрат кардагӣ, гаштагӣ омадия, меоя уже дигар намешава ягон чи ба зан. Мусулмон чи ба зан? Оли агар бонаам бикоина гапи мара, ман 100% бовар дорам ки дар эфир ҷо ягон шогирдакшон шиштагӣ гапҳоро гӯш карда, саи гапҳо мерасанд ба ӯ, не ки ҳамин сухани мара бирасонениш ки муъмини воқеъ, агар ту муъмин бошӣ, дар ҳақиқатан муъмин мусулмон бошӣ, ҳеҷ вақт ба зан қасам намехӯрӣ барои ягон корот, ба фарзандам, барои медонӣ ки дуруст нест. Чуҷа аруси ман дурун дабуд, мо далил чикам. Не дора, ӯ шогирдакош меоянд, не дона фур мегарданд. Нависо я ташбир ман нависодам. Я мурғи каш подкат карсода да личка. Сакошон саравно меояд. Беақлошон бисёра. Бародаро, як чиза фаромӯш накуненда, ягон кас намефурад ки дар бораш гапҳои пасту баланд гӯяд, не Муҳаммада, не Лангара, не бобоҷонша, не дигар дигарша. Аммо зиндагӣ инагда инагда одама маҷбур мекунад, не ки одам бояд гуноҳша ба кала бигирад, бояд ба кала бигирад. Охи ман ҳамин кора кардам, афсос гуноҳшон меяд ки не, накардам, не, не. Ин ҳозир инамиҷа бигӯен, мисол, дилхоҳ гуноҳа. Ман ҳамин хел характер дорум, ки ҳозир як хела мегӯяд, ки кадом банда бегуноҳа. Бародари азиз, ман қабул дорум, гуноҳи маро бугӯ, ман гунаҳгорум, мегӯм, бале, хай, гунаҳгорум, хай, кардам, гуноҳай. Но вақте ки ту гуноҳта отрицать мекунӣ, мегӯӣ не, бо дар болои и бо одами дигарро гунаҳгор мекунӣ, ки ту гунаҳгорӣ. Бо одам мега та, ки хо, хай, далели гуноҳи маро бугӯй, мега не, баъд девона мешавӣ дар ин ҳолат, албатта. Ман гарант метавонам, ягон корманди мақомот официально заявить куна, ки ки дар ҳамун корхона ҷабр дидагия, ба худо, официально заявить куна, тогда посмотрим, сколько там собирается людей. Акай Муҳаммад, як фикр, бахшиш, бародар, акай Муҳаммад, як фикри дигарам ҳая дар инҷа. Ҳамин пастав буднаш маълума ё не? Не, логически фикр кунем да, смысл надора. Охе, бародаро, кормандои мақомоти Ҷумҳурии Тоҷикистон во хондагиам, практика гузаштагиам, ҳама таҷрибаро дорам, бародар. Беуда чӣ хел бе ҳеч ваё мебинанд, ки наоборот дар ту ғамхори миллати, ғамхори давлати. Шумои ман нафаҳмида, ин ланголи мумкин кори дасти ланголиё ки бошад бо Бибиҷон 88, ки то что пастав бедалел, бедаказат грузи дастари акай Муҳаммад, то что ту югун далел надори, видео кардӣ. Ана, ака, нигоҳ ку, брат, и хеле ҳам кардагӣ бошад, бо наоборот дарди сара шид. Бугу, чӣ хеле уҷа бо ина Марьям хес биромад, як факте шид, ки уже баъде ки ака Муҳаммад ҳамира видео куна, обсуждать куна, пиздец, охе, медонӣ. Шумо медонӣ, ки ҳозир Момаҷон ҳамин апара угрожать дора? Не, Момаҷон ҳозир хоин биромеса, тоза хоини 1200 фоиза шудеса. Апара, апай Мадинаро гуфтестай, ки пигаҳ ман тура медонам чӣ кор кунам, гуфтестай, угрожать ш кардестай. Ва, акай Муҳаммад, як чизи дигарам мегӯм: агар рӯзе шава, ки шумо қатъи ҳамун сагу, агар Овозат паст азиё. Не, ки ман ҳолиам, агар рӯзе шава, ки ҳамво қатъи ту мақсад коршон, проблемашон ҳал шава, ман дар ҳамун канали шумо мебурам, ҳолиам ҳамвора хеле аққоратшон менамун, зидшон мубориза мебарам. Ҳал намешава кори қатъи мавҷуи. Ба хотири оне, ки ман темаи апаи Марьяма аввалиш ҳоли фаромӯш накардам, ки ӯ чӣ кор кардагия. Кай Муҳаммад, салому алайкум. То вақте ки зиндаям, ман зидди ӯ ҳайвоно меҷангам. Ҳамин нав, ҳамин чанд саат пеш ку, ҳамун як вақт ҳамин группаи ҳамин телеграми Лангулида нависавдемаш, гуфтем, Лангули адрес бите, уна чӣ хеле мега, ки видеошда э мардак бояд ай пеш гала, мардак бояд туда-сюда, местоположение рӯи, ки мардак бояд ай пеш гала. Э, онаша овара ай пеш ҳамина гуфтумаш, гуфтум, ина талпатам бошад, чизе бошад, ина ман розиям, ина ман ҳаминҷа агар тарафдорошам бошад, худшам бошад, ина мара гӯш гирифта бошад, ман занша сувор мешавам. Ина ман дар Калугаем, гуфтумаш, мақсад ина биё, любой хел чахчах мекунам, всё равно мара гирифт, чӣ кард, чор мекард. Ин чӣ доранда ғайрати мардакӣ? Ку мардаки ғайрати, ғайрати мардакӣ? Ту ина биёй қадима гап зад, ина рӯ рӯ. Э, вай дух медошта ку, бисири ки мегуфт, ки 20 одам не, один на один мезад қатеш. Э, бародаро. Э, бародар, як гапае, ки гуфту, и гапо, ки ӯ мумкин ягон одамеро дидае, ки ё соҳиб надо, ё ҳам занакуда зуршон мераса, ки ай пеш даъват. Барои ҳамин одамое, ки камтар гуфту, и гапо ҳеҷ ина ман гуфту, и гапо талпат хатиам, гуфту, и гапо армият хати биё кун, ина ман дар ҳамон Калугаи худтонум бо гуфтум, но адрес бите, Лангуля, гуфтум, худат адрес бите, ман миём, ғайрат накарду, сука. Ва ё зурошон, ва ё зури пушти экран. Э, бародаро, шумо даят шаҳрон. Гӯш ки акай Муҳаммада мега, ки биё, ту ай ҳамунҷа ина ай пеш гап мезанем, гуфта, акай. Пеш гапи ҳамин Муҳаммадҷон, ай дигар блогерое, ки ба фоидаи мардум гап мезананд. Нияти ё ҷанг дохтани мову шумо нест, ай пеш рафта дидан нест, ай наоборот рӯ гардонданай. Мо набояд тура телефон кунем, стрелка занем, наоборот вообще умуман кордор накунем. Ма худа дигар дигаро худаш ку уже автоматику ай бозӣ мебурда мерава, бародар. Ради маърака мешава, бугу. На, ино шуғоло, ино шуғоло ганда. Ки акай Муҳаммад мега биё худи Англия мегаша биё, агар не амо акай Муҳаммад ам боша, гуфти гапам дар ҳам мафҳум ам боша, ҳатто дух надорам, бо мегрезан меравам. Гапзанӣ ина ҳози ина ҳамаи рӯз дар эфир будан, ҳамо ай пеш будан чӣ фарқият мекунад? Просто ай пеш будан фарқият ча мешавад, ки ман ай пеш нем хеле мегум, дар савол ҷавоб бите, ду бор мегум, дар савол ҷавоб бите, ҷавоб мета, асабӣ мешавам, калаша дар кунуш мезанам, инин мешавад. О, барое ки охир дидестен, шумо мегӯшад, дар савол ҷавоб те, мегӯяд ки э и ман намефорам сафсата кунам, гапи мара сафсата бугӯ. Ман як чиза медонед, ман як чиза мақсади кардесам, ин гапҳои бародаро вай ҳама. Ман ҳамин ҷанги шуморо саршавише чиш ман медонӣ, як фикр дорам да, хайр, мумкин фикри ман хато бошава. Тай вақте ту пайдо шудӣ, мақсад гуфти япо ки як контрак, як нуқта синам во контрак то хӯрд, бо душманишон нисбат ба ту, ба фикри ман дар ҳамин ки душманишон ҳамин ҳисоб сар шид. Сбор маборшон мақсад боз мардум дига боварӣ кам дора, кам сборшон чӣ мекуна, поддержкашон мекуна. Гуфти япо биромадӣ, рӯи ҳақиқишона мардума нишон додӣ, ҳамин ҳисоб шумо мебинанд. Ни фикри ман намедонам. Ман полный бизнесшонро киштам охир. 100%, 100%. Ин ҳақиқат. Акай Муҳаммад, ман фикр мекунам ҳамин пастава. Кадом чӣ пастава? Ҳамин духтароро задану чӣ кардан дар пастава ғалти дига. Яъне ки кира пастава кадай? Короче, и ман фикр кардам, и фикри лангулие ки тошро ҳам коре кардан дар кор, ки СМБ ягон далел доказать монад, не ки ба мақсадаш нарасид. Не, и имкон надорад. Барои он хотире ки ба ғарз аз не, вақте ки одам гапа мебофа ку, гап мебофтагӣ, ман системаи допроса медонам, брат. Гапҳое ки Далер гап зад, гапи бофтагиро ин қадар дароз гуфта намешавад ва ман гапҳоро аҳамият метиҳам. Гапи бофтагӣ несостыковка бисёр пайдо мекунад. Далер вақте ки аз ҳамун қатима суҳбат кардагӣ, бо дар эфир суҳбат кардагӣ, гапҳо як хеле, ба ғарз аз гапҳое ки яде ҷоша отказ кард, бо гашта бо ҷовар дар ҷош монд. Ба ғайр аз и бо нов тағаш биромад гап зад, вай тағаш, ба ғайр аз и записҳои нову зана гиря кардагӣ, задагиё, синяко, иш майле. Ман Далера занг задагим дар хона, баъди коршон авход хӯрдеста буданд, қатъи ҳамун бачаҳои ҳамкорош бо телефонро тарафи ӯ гардон, бо ӯ гап заданд. Барои устроить кардани пастава ин қадар одамое ки дар ҷойҳои гуногун доранд, шитобе ки як версияро биқапанд, ғайриимконай. Всё равно ӯ яташ не яташ ай гап мебурад, дига темаро гап мезанад. Вақте ки як одама паставное кунед, чӣ хеле ки ман Идриса дар дуруни лангулӣ мондам, ҳозир мегӯяд ки ман далел дорум, ита дорум, ута дорум, запис дорум ку, и ҳамаш вақте ки ман Идриса дар дуруншон мондам, и далелҳои ӯ далел нестай, и паставнояй. Ман ажда дорум ки бубурора ҳамура, барои он хотире ки ӯ гапҳоро ман Идриса тайёр кардагим, чизе ки лангулӣ ҳамчун далел мега, на самом деле ма гуфтагим Идриса ки қатъи ӯ чӣ хеле гап занад, дар саволот чӣ ҷавоб бития. Я одама карда против лангули сохтишон охи. Ҳо, вай лангули агар ҳозир бубурад чиз зидди ма бигав, противш мешавад, барои он хотире ки ӯ гапи тайёр кардагӣ ма буд, ки ман Идриса гуфтам, ҳамон хел ҷавоб шуда дар саволош. Я одама мешава паставной карда, но где-то 10-15 одама шитобе ки я версияро биқапанд, хеле душворай. Чӣ бики дар инҷа дар куҷо шумо заметил кардам, короче, вақте ки духтар гап занад сар мекунад, бибиҷон намемонад таш нағзка гап занад. Иҷа нигоҳ кун, лангули мезан таш. Ман шуморо пеш ай видео бугум чӣ гап шид. Вақте ки ҳами ки баромад, Далер баромад қатима суҳбат карданда, ҳамин гапа гуфтак ва гуфт ки қатишон гап зад. Ман гуфтам хоб, қатишон гап мезанам. Ман ин видеоро монтаж кардам, дар нияти ин буд ки қатъи ваё гап мезанам, дуюм видео мешавад. Ин видеоро монтаж уже қариб омадагӣ буд, ман бояд қатъи унош гап мезадам. Гуфт ки як духтаршона намедонам чӣ коре кардиянд, ки ай гапаш гаштаест. Ана ки нигоҳ кун, чӣ гап мешавад. Вақте ки ман видеоро набароварда будам, ҳозир и гапа уже бугуфтан. Ва пешабҳоди чанд хест. Ҳо, не ки дар бораи оне ки видео мебаромад, медонистанд. Яъне ки гап аз дуруни ҳамун дуруни круги худшон гап мераса, ба фикрам, ба уҷа ки ҳами Далер ҳами кора кардаестай. Уже одаморо дурун кардан сар мешава, оғоз мешава. Ва барои чӣ хотир аҳамият диҳем, ки барномаҳои ҳаёти муҳоҷир рӯзо якшанбеа, ман ирӯз бировардам, барои он хотире ки ман 100% медонистам, ки 2 рӯз дигар ждать кунам, Далер отказ мекунам. Уже ирӯз хабарои паданаларски буд через списка. Бале, хабарои падарски бояд мебуромад. Амма ира угадать кардам, ки отказ мекунад, ва ман правильно угадать кардам, ки шумо худтон дидени кора. Ва ҳамчунин аҳамият диҳем, ман дар Телеграм пешакӣ сурати барномаҳоро мемонам, ин барномаро намондум. Агар ман сурати барномаро мемондум, ҳамун замон Далер да занг мезан, Далер мегуфт, ки ака, набуроруш. Ман ин корро 100% медонам, барои он хотире ки ман ин корро дидагим дар корои ё. Акай Муҳаммад, амо апа биромаде, да алоқа чӣ хелиш кунем да ӯ? Ватсап сунат пайваст кун, сунат пайваст ки баъд ями мекушем, хоб мерем. Мо дар Лондон соат биста кам чори севи шаб. Дар ҷои ма уже саҳар шуд, 6:38. Мо рекорд задем, лекин ҳами шумо лайкотона намедонам, ким чанд ҳазор тову хурдак, тову хурдак. Мо то ҳозира 1000 лайк накардем. Акай Муҳаммад, вер дар граница доштигиам мерасанали. Рӯи экрантона тап-тап кунен. Ин ада ма худм да худм лайк мондам. Акай Муҳаммад, ҳамин шеъри дар пешаи палангон ҳамия бин ба. Дар бешаи палангон шеърай? Акай Муҳаммад, акай Муҳаммад, ҳамин медонед, чӣ қарб мекунӣ бисёр? Масалан, як савол придумать мекунӣ, ки дар он савол бояд вайр биқапӣ, вай аждар бигӣ, чӣ ҷавоб метиҳад? Вай дар ҷавоб места места, меги номи ту паланга. Номат паланга ё. Ақл дорӣ, бача. Чонам бетум. Муҳаммадҷон, як савол ту мумкин ай, бародар? Як секунд, брат, ҳозир мехонем. Момагул чӣ нависондай да Марьям? Пага модарта занг мезанам, сабр кӯ то саҳара. Туи азоб кашидӣ, одам нашудӣ, боз ба лангарӣ маслиҳат доштем, то кӯмакат кунем. Парвардигор тамом, дига уже таҳдид ки аллакай модарта қуш мекунам да иҷа. Эҳ, момагуле. Ира баги ёрдам мекард. Иҷаш интереснеш медони куҷоай? Нигаҳ кун, интереснеш медони куҷоай? Вақти худаш дархост кард, ки ёрдамаш кунед, накарданаш уже дар эфир сиро ошкор шид. Мо план доштем, ки тра ёрдам кунем, якҷо рост меояд. Мегӯянд, ки беномусо охи имоншон заифа ё абсолютно имон ай даст додагиам. Сунат, алоқа да боши, агар пайваст ки Ватсап да ҳаму як одам мега ҳаста, амро пайваст ки, то пайваст кардани тира ман шеъри зиёра мехонам, да бешаи паланго нависонда группада. Ака, ман магазин омадам, оз ягон 5 минут пас мерасам, ҳатман мехонам. Ман инами шеъра 5 минут мехонам, тира ждать мекунам. Лангули ино оста оста мехонам, ранги ино як мультик да ҳаста ку, ленивец оста оста меравад. Лангулӣ аз одобу ахлоқ дур гашта, ҳайрон, ки бинандаҳояш магар кӯр гаштанд. Ноҳақиро гар бинанд дар рафтори ин беадаб, бо суханҳои таҳқиромезу дашномҳои беадад, чун ҳазорон туҳматеро баст болои рафиқ. Какой рафиқ? Як сухан, як сухани худаш ки бародар мега, бародар мега. Як сухан бар ӯ ҳам шуд гашт нолони амиқ. Ту чӣ донӣ қадри суханро, эй чи, эй фарди зиштсухан? Кори ту зулм бар занону солхӯрдагони кӯҳан. Ту надорӣ ҳеҷ лутфе, ҳарф мезанӣ аз одамгарӣ. Гар ҳазорон бор шави ҳоҷӣ, ҳеҷ нагардӣ аз харӣ. Беҳтарин. Ира бародармон зиёд дар гурӯҳи Телеграми ма бешаи паланго навистагиай. На самом деле харай. Маҷон, мумкин аст савол мавтум таки, бародар? Бугу, радно, ина як шоири дига дорем, як шоири дига дар иҷа. Бугу, брат, савол. Не, нигоҳ ки, ман ҳамин бародарое ки гап мезанам, ба фикр бачакҳои оштаракан. Ҳамин Муҳаммадҷон, мақсади худат ба фикри ма ки душман кардан ҳамин мардум ба бобои лангариву ваё нест, просто ҳамин хел аста ки ҳамин гуфтани ҳамиёда шумо расонданием, ки эҳтиёт бошем фақат. Бале, бишносеншон, шарт нест бародаро дашмон карда. Мара мақсади ма, мақсади ма ина бо мегум открыто, мақсади ма оне ҳастае ки ино шахсое ҳастанд, дигар шахсое ҳастанд, ки худшона дигар нишон метиҳанд. Ман мехоҳам, ки шиносаншон ҳамоне ки ҳастанд, яъне ки оне ки худшона дар мардум муаррифӣ мекунанд, ун нестанд. Оне ки мегӯянд мекунем, ура намекунанд. Ино ози гуфт 5 минут пас мебинем масъалаша. Магазин рафтаӣ. Ҳозир ки 2 рӯз пеш барномааш биромада буд. Хе, вай компютерш дар хона. 15 та ватсап дорум, ватсапи дама шуморо группа кардам, дар хона. Чӣ гуна халқе ки ина, барои чӣ мегӯм, гапҳошон ба корашон совпадать намекунад. Халқ, шахсе мехеза, мегӯяд ки ман хизмат мекунам. Якумуш, шахси хизматкардагӣ намегӯяд. Биёен, як примери оддӣ мегӯем. Дар назди мардум ҳози ҳамин ман хизмат кардам бугӯй, ки дар назари одам мераса? Лангулӣ. Барои чӣ хотир? Аз хотире ки бисёр мега. Агар по факту бигирем, биёен, 3-4 моҳи охира ҳисоб мекунем, ки барномаи хайрия ман чандта дорум, ӯ чандта дора. Ман ҳар ҳафта дорум, шумораш аз ӯ мегзара, лекин чӣ? Бале, лекин чӣ ба ай ман наметова, ай ӯ метова? Чунки ман миннат намекунам. Ӯ ба гуфтан дар сари одамо ҷо мекунад, гӯё хизматгорай. Ба хизмат кардам гуфтан, ту хизматкардагӣ ҳисоб намешавӣ ва хизмат кардӣ. Хизмат накардаям, миннат кардастаю. Хизмат ва хизмат кардӣ ҳам, ва хизмат кардӣ ҳам набояд миннат кунӣ. Як филми тарбиявӣ ма кардагиам, агар касе тамошо карда боша, ва дар асоси як кори вай диния. Шахс, беҳтарин филме ҳамура кисай тамошо ка омад, дар Телеграм мепартом. Шахс, короче, хоб мебина, занаш дар биҳиштай, фаҳмидӣ? Мардакам хе мехеза, ҷош хоб мебинад, занаш як қасри ҳам хе зебоай. Мепурса, мега ки и куҷое? Мега, иҷои қа зебо. Мега, иҷа биҳишт. Мега, и қаср аз ки аст? Мега, аз ҳамсари ту. Мепарай, хуш бедор мешава, медава, мера пеши ҳамсараш, мега, ту чӣ кор кардӣ? Мега, чӣ хе? Мега, ту чӣ кор кардӣ, ки дар биҳишт ту қаср дорӣ? Баъд мега ки хеле як кори хуб кардам. Як кӯдаки шиштагия дар ҳамун қади раҳ, ки як девонаи фақир ҳамун замин дар расм кашида, расм кашида. Ҳамун занак расми хонаи ҳамун кӯдака мехара, фаҳмиди? Ҳамуро сум мета, расме ки дар рӯи хок ҳамун кӯдак кашидагия, ҳамуро мехара. Ҳамин қа хубӣ карда, просто мехара, ки ҳамун кӯдак хирсан шава. Мерава, шавҳарша мега ки расми ҳамун кӯдака, расми хонаша, мега, харидим, ба ивазаш хай ҳамин хешидай. Мега, ман инро намедонистам. Мардак ҳар рӯз кор да мерафт, ба мошин ба пеши ҳамун кӯдак мегзараш, ҳар рӯз аҳамияташ намедод. Баъди и гапа шунавидан, мерава, кӯдака мега ки хоната чанд сум мефурӯшӣ? Мега ки як суми хеле ҳам калон. Мега ки зури мардак намераса. Ба мегарда, мега ки ту дина зани мада ба иқа сум фурӯхтӣ ку? Мега ки ӯ ба ивазаш ҳеҷ интизор набуд. Беҳтарин. Яъне ки маънош оне ҳастае, ки занак просто барои хушҳолии ҳамон одам, ба ивазаш ягон мукофот интизор набуд, хонара харид. А мардак дид, ки хонара харида, дар биҳишт қаср кардагиай, давида омаду бояд та бихарам, шитобе ки маам дар биҳишт қаср кунам. Мақсаде аз ин чиай? Хубира ба хотири оне на ки тира раҳмат биган, хубира ба хотири оне на ки тира биган, ки ту хизмат кардагӣ. И аз ҳама бадтаринай, накунӣ хубай. Инами як бор хитон фикр кунен: як одам дар ҳоле ки ту гишнаи, мисол мегирем, ту гишнаи, як одам тура нон метиҳа, як рафиқата, ту мехӯри, аз ҳамун хеле ҳам миннатдор мешавӣ. Акнун тасаввур кун, ки дар байни ҳамсинфотон шиштагӣ, мехеза, мега ки ки кия дар ҳамиҷа, мисол, ина Зиё. Мега, Зиё, ба ёд дорӣ, як рӯз мурдаи сабди гишнагида нону додум ку? Чӣ тари мешава ҳами? А ҳамин корро мо дар байни публика дидестем. Як муҳоҷири бечора, як ниёзманди бечора мебура, як муроҷиат мекунад, хайр мекунад, 18 бор мо кардем, кардем. Э, пад мардум мада мардум интереснай. Ман бояд мардум ҳамира барасонам. Медонам, қинай, медонам, душворай, но ман ҳаракат мекунам ва ҳаракатҳои ман результат додестай. Рӯзҳои аввал ё дар як видеошон миллион миллион ҷамъ мекарданд, ҳозир бинқа ҷамъ мекунанд. Ман ин корро до конца мерам, ман сдаваться намекунам. Мо барот, ман як ду сухан мекунам, бародаро, илтимос, гӯш мекунед. Ман аввал худо, ахир худова. Ман ростиш бовариам надоштум, ки ин рӯз мешавад. Масалан, ҳамин дар зиндагӣ одамзод бояд орзу кунад. Орзуи нек ҳама вақт инсонро ба ҳадаф мерасонад. Бале. Ман орзу мекунам, ки масалан рӯзе шавада сем хеле ҳамин просто ҳамсӯҳбат шавам ё ки переписка кунам. Гашт тои дараҷаи бача гуфт гапҳо 18 надоштум, ки хай Худованд ин рӯза ба ҳамин вақт соатш насибам карда будай. И бе ягон таърифия, бе ягон чӣ. Масалан, ман орзуи дили худам мегӯм, ҳар кас дар дили худ орзуи нек парвариш кунад, Парвардигор мерасонаш барамо. Бале. Читаре шида ка? Э, рӯ та сафед кунам, кишти эфира. Ма киштамаш. Ахтама либос алиш кесадума, яна чикали шида ки мурда. Рест ка дилам дара, ма накишта буш. Ма вообще нарасидам. Короче, видео видео занг шом занем ки аудио. Кай ба худо намедонам дига, ма чӣ хеле занг мезанӣ, занг зая намуд монда шидагим ки. Бیا видео визов кунем агар бошад. Фикри ман хуб. Бародаро, ана случайно кишта шуд эфир. Кадом ра свяжешься, чикале? Апай Марьям ҳамиҷаи? Айсад сарам бечорам буд да корай амоли чанд бош гуфта сода ки мақсад бирорем қатмо ки бачаҷон гап занам. Бироруш хагани охи. Салом алейкум. Апай Анварби гап зан дар прямой эфири. Алло, салом алейкум. Акай Муҳаммад мешнавӣ? Бале, бале, гап зан. Бародари Ютуб мешнавӣ? Ва алейкум ассалом, апа. Алло. Ва алейкум ассалом, апа. Шуморо мешнавем, гап занед. 1 2 3. Ака созен хубен, саломатиятон хуб аст? Шукронаи Аллоҳ, шукронаи Аллоҳ. Ака, и чӣ гапай дар чӣ гапай, чӣ кора, чӣ бора? Охи айб нестай дар сини соли ман бихеза ҳамун духта мара таҳмат кесай ки мисол ки дар хонаи ман квартира буд, ман ирам дар аму хонам амра намедодам. Шав мешав ай ки ҷой омад ки ҷо наёбад, тамоми склад биромад, номрои мара ку, номрои мара ёфт, занг зад мара ки апа ҷо надор, мара ҷо ку. Ман сағира духта фикраш кардам, ова кардам, ҷош кардам, нонаш додам, овш додам, ҷои кор ёфтем, ба олизмон кардам, ёфтем, додемаш, ҷобаҷош кардем. И чӣ рӯзе ки дар прямой эфир ман дар сай 50 ман бачам ба занам гуфти чи ман обрӯ дорам, ман беобрӯ нестам ки мехеза дар пеш мардам 3-4 ҳазор одам мара мегӯяд ки мара ба фалон одам биёра, ҳамон одам шафт, ман кадом одам хатира ман марозигӣ кардам, ман ира туғрӣ кардам, ба худо любой қонун барам ҷавоб мекунам. Агар сарам сари хуб бихезад, ман ҳамин корро нисбати ҳамин бикака бошам ё чи ман ира сағира духта бигирам, ай квартира задам ба ҳамин фели бадаш дуруст кардам, аю квартира задам ба ҳамин фели бадаш дуруст кардам, омад ҳеҷ караш надод, бо ман гирифтам рашт додам, ака ҷобаҷош кардам. Ин хулфа ба хима душман кардам ки дар мобайни прямой ки мегӯям мара камтарӣ мегӯям. Ай вай ба номи Худо қасам ака, яъне ҳам маслиҳат кунем, ҳамин духтара бигирем биёрем мара мина. Ман ай Худо метарсам. Чизе ки ҳамон рӯз дар оилагирӣ шид, ман дар пеш дом мегӯям, ман на ба акай бобоҷониш кор дорам, на ба наву бача лангариш кор дорам, на ба мисоли далериш кор дорам. Ман ҳамин фақат бози проблема ки маришат мекунам ки ман дар ҷо ҳамин духтара гирифтам, ман мағозагӣ кардам, ман ира пул кардам, ман ира чӣ кор кардам. Ҳамин гапа ҷавоб та ба номи Худо дига ягон гап лова надорам. Ба номи Худо. Ай вай дар ин сини соли ман ман ду бачам ба занам. Ма тай 50 дай айби шаҳр нестем. Мара мехеза панҷ раҳмат гуфтам, но но додам, мара мехезам сари нафаҳмат. Мара аю чиғота шав додар хеш таборум зан гуфтам. Мегӯ намедонам, ман дарак надорам, чӣ гап кардӣ? Намедонам, фақат намедонам ман дурустам. Ман ранги ӯ беоб бурда нестам. Ана ку бозӣ кард қати мастам, ман бозиро нав сар мекунам қати ӯ. Апаҷон, ҳамуро ки зада буд? Мега ки мара дидам, ман ай худо метарсам, ай худованд метарсам, ҳеҷ кам ҷонгир ман ҳами бандош боша диям ҷони мара. Чӣ дида ки дидам, бари ман дар сари қонун ҷавоб медиҳам. Инам кора дидам, ам кора дидам, ам кора дидам, инам ира дидам ё ира надидам. Ман наметарсам, ай худо метарсам. Як бор омадам, як бор мерам, неки намехам, мегӯм ки ба тамоми мақомотҳо мегӯм, ба тамоми одамои нами чӣ мегӯм, ба блогеро ки ҳами духтар биёран, ҳами коша мара дахазат кунад ки ман дар ҷо ҳамир ҳами кора карда будам. Эмону май кофир широ чанам додаги худо насиб накард, ман дар ҳамин шона ки ҳами духтар ҳами кора карда буд. Иҷа апаҷон, иҷа апаҷон, як гапае ки шуморо мефаҳмем. Ҳамуро чӣ зада буд ки ҳозир аз пас карасода? Ҳамуро бигӯ. Нигоҳ кунед ки апаҷони рачра фаҳмидан накора ки ҳолата кушод нигоҳ кардан накора, ҳолат чӣ гунае. Вақте ки ӯро бурдан, ҳамон одамое ки нисбатшон зулм кардагиянд, ҳамоно пурсиданд ва барои ҷавоб додан ӯ бояд як версияи дигар медоштанд дар латукӯб кардан, чунки мо аз латукӯб сурат доштем. Ӯ бояд фаҳмонанд ки ин суратҳо чӣ гуна шидагиай. Аз ҳамин хотир ӯ версияи нав сохтанд, ки дар ин версия шуморо гунаҳгор карданд. Мара гунаҳгор кардам, ака, ман чира дидам, бо мегӯм, ака, ти мебурам кор сари бе мара бари любой қонун хати бе нами дакман чизира ки дидам мегӯм, чи ки дидам. Ҳамин чира дидӣ, апа, бугӯ. Апа, чира дидӣ, ҳамун чӣ кор кард, ҳамуро бугӯ. Ҳамин чи задаш, чи чӣ кард, чӣ хеле накард. Ман дилам сӯхти дар квартира. Инҷа тони нақл кунем набурдига. Лазиме ҷавобгар мара мебуростам. Неки биён ина бигиран, нами коша такаласна бах хуби бари ки ба худо Тоҷикистон мерам, боз аз Тоҷикистон кор мекунам. Ба номи худо биёра ҳақ мекунам. Ё аввал бигир худо қача. Мара кай сахмат накунам ки ман бачаам база як проблема як чӣ мешавад, ку ба қасам любовь ҷавоб мекарда. Ба нами касошоно дар гардиш ҷамъ кардана махсус шудам. Биёра ман ҷобле мана бигирам азоб ки баъд ана баъд як ки баъд ана баъд ман медонам чӣ хеле баъд ком роҳат бо ман биё ба хубӣ барҷиги биёрам ё барҷиги ҳам дихта дахаза чи ман ҳам барам ҳам барам ҷоҷ кунам ҳам хеза дар ин шава айтим ки ҷо омад, ман хетам дар соати 12 шудам ки белзан мусофир имрӯз мехеза ба қалб ман хона касана ки чӣ ма тамом да хӯрдам бо гуфтам ва на проблема колия. Овозшон гум шуд ки суннат часпидай. Ҳамиҷа эсем ҳами як саволаш кун ки ҳамун рӯзи оила ка нақл кунад, ҳамон ҳамин чиз моро дар кор айда. Бале, ҷои ай ҳама дурӯғе ки ҳамҷо дар фош шида, ҳамҷо аҳамият дода бошед, агар реаксияи Момаҷона вақте ки ман гуфтам кай шидай, Момаҷон уже пешакӣ ин масъаларо тайёри дагӣ набуданд. Гардон сижа ӯ гуфт ки 2-3 рӯз пеш. Гуфтум кай, гуфт ки 10-ум, 11-ум. Баъди ӯ гашт, гуфт ки 7-ум, имрӯз 23-юм ай гуфтум. Ӯ Момаҷон гашта меяд ки охи ҳами гуфтаеста ку 10-ум, охи 10-ум 2-3 рӯз пеш намешавад ку. Короче, уже тема ким куҷо дигар рафт. Одами ақлдорда маълумае ки гап сохтае ва фаромӯш кардиянд ки рӯзшам биганура ки кай бига, чунки аждад надоштанд ки ман чунин мековум. Ҳамҷа гарани баъд рафте савдива ва ҳами апашка байнда бисёр. Бале, бале, просто иҷа бисёр ма каме асабӣ шидам, бисёриро мумкин дар шумоам кардам, сахтам гап зада бошум. Просто бародаро, шумо бозпурсира, техникаи бозпурсира намедонед. Ҳозир агар ҳамун духтаро бубуроянд, ҳамчун агар ба кала нагиранам ҳам Просто қати ман суҳбат кунанд, ягон кас халал нарасонанд, дурӯғошон ама мебурорум. Просто суҳбат кунанд, дурӯғошон мебурояд, аслш чӣ кор шудагия маълум мешавад. Просто савол додан дар кора, саволҳои ҷоӣ, саволҳои дар кор. Ами ахириш да аҳамият додӣ, вақте ки ҳамн Далер гашт, гуфт ки чия, духтара гуфт ки занг заден, гиря кардени, сусу. Духтар гашт, гуфт ки ман ягон каса, гуфт, занг назадам. Раисаш дигар дастора ба дастадав лингоша осмон. Хирсан шид, хирсан шид ба ҳамин хотир. Уже ҳамунҷа темара алиш кардан худшон дар ду ҷо. Хеле хушрӯи бад дар кӯчо галтонди шуд, дар дарун гап задан, дар эфири овози апашка гап зада чӣ во гирехтан, ай тема гирехтан. Дига собеседникҳои мо дарк накардаиста буданд, ки саволи ман ҳоли ба куҷо бурда мерасонад. Ҳамира нафаҳмидаиста буданд. Ҳамира мефаҳмиданд, намебриданд. Ду кӯчо ки гарани гизала доштио, просто дар аҷа байнда гап омад. Аҳамият дабошӣ, як кӯчо ки гизалаи дига дар ҳамун раисшон буд. Ман гуфтам, ки ба чӣ хотир ту зангш задӣ ва пурсидӣ, ки задиам то ё ки не? Ҳамуҷа гирефт. Мегӯм, ку курчо ки чётко баъд дар ғалтондагиш будӣ. Иҷа вақте ки не апашка гап зад, ку уже темаи во алиши, телефонае гирифт, тарафи худаш тоб дод, ту намечи, намечи. Ӯ духтар гап задеста, ҳамун нигаҳ кунем. Просто ҳамин мардума ман аҳамият надодам, на реаксияи мардума аҳамият надодам. Ман аҳамият метавам, ман як хушрӯвак аҳамият додам, ки духтара айиси саволашо дестен, аҳамият битен. Агарам духтара аҳамият дода бошем, коли ҳамин мисол, агарам эфири запись деша боша, ҳамин записа худат як бор тамошо кун, нигаҳ кун, ҳам духтар чӣ хеле реаксия дора. Қатъи шумо гап задестае, чишмош болоай, дигасина нигоҳ дора, шуморо не. Ки чишмош қабул пушти экрана нигоҳ дора, чишмош тарафи одамои пушти экрана. Қатъи шумо гап задестае, чишмош дигасина, мисол, эфира нигоҳ надора. Одамои, мисол, дар қаш гап задестан, ёра не, руш дигасина, яъне. Баъд дар умум ҳамин ҳама одамо бояд ҳамин муроҷиат ба ҳама мардум. Шумо як чиза фаҳмем, ки ҳеҷ вақт далил намешавад оне, ки як кас муроҷиат мекунад дар бораи одаме, ки нисбаташ зулм кардагиай, ва ӯ одам тори сари ӯ одам мерава, мегашад, ки ку гап заматра дар куҷо зулм кардам, и дар куҷо туғри мегирад. Дар хонатон мисол мегирӣ, дар хонатон мисол акат мезаната, акат сахт метарсӣ, мерай очата ё ки падартай мегӯӣ, ки акат задат. Акат меояд, дар пеши очат меояд, ки ку бугу, матра кай задам? Ту медонӣ, ки агар бугӯ, ки ҳози очат ки набоша, бо мезаната, мегӯй назадаӣ. И фактай. Мардум вақте ки ҳамо рафтан болои сари ҳамо, бояд мардум ҳама каса дизлайшаб мекард, мегуфт, ки э, шумо кира қил кардаед? Чӣ мегам? Инама хона мерам, мегам, марказ намерам, чизира дидам, марказ. Бахши, шумо диди, апай Анварбити, ҳамун би задашам меам, Ҷалол ҳамин дигара зада. Каз намерам, дидам, дидам, ба ман нистои тайтари одама дига пишти гирифтам. Мада нистои тайтари пишти гирифтам. На хеле одамои, на хеле одамои стервада нистои тавалоқатам пишти гирифтану. Не ки ку ба номи Парвардигор, дар лубои қонун, ман дар сай панҷо, ки мара тахмат дорад, ки мара ба фалон одам чуғрӣ кард, мара ба фалон одам, мара гу мегира, намегира, бигирам, ай хонам бубраи бар падари он аст. То рӯза хов накардам, ки ҳамин одам бестан ба қапоқап як чирма мурда, ай хона гирифтай рафта дар кухни. Қатъи ҳама акай сабуд чӣ гап зад, назад, саломат гуфт, ки гуфтам аҳдият гуфт, саломат қатъи хола гуфт, ки он аст, ки парид, биромад, бирафта ай хона. Ҳамин уточнить мекунам, уточнить мекунам, ин сурате ки дар хонаи акай сабур хова гирифтагӣ роҳим кадарген, дар телефонам ҳаста, биёрам удака. Баъд ҳамунҷа сурат роҳӣ кардам, дилам бахоҳад, ки қай пӯст зиндаи, таваккалш ба бахшида. Апаҷон, нисбатшон асабӣ нашед. Морам дашном кардан. Сол дар Россия нест, ман 10 сол шидеста дар Россия, ман кия ман маро дашонат, ман ай ба Апа, нисбатшон асабӣ нашед, нисбатшон асабӣ нашед. Морам дашном кардан, нисбатшон асабӣ нашед. Ман ҳамин чиро нагуфтам, барои чӣ хотир ки ҳози агар ки мо ман нисбати на ба лангариш кор дорам, на ба боҷон 80 чӣ корам, ман ба забурш кор дорам. Фаҳмидам. Як гапае ки, апа, нисбати қонун иҷа мебарем, дар қонуни Тоҷикистон мебарем, мерам. Апаҷон, як бор ба сари, апаҷон, ба сари хинак як бор фикр кунен. Мо набояд ки ӯ духтарро айни замон бад қабул кунем, чунки, апаҷон, ва ё ҷабр дидан аз одамое, ки ҷабр дидан, дар таги зулми ҳамо қарор доштанд. Ӯро любое чӣ мегуфтанд, агар бугӯ, мегуфтанд, ва ё ӯ дигар роҳ надоштанд. Ӯво бояд ҳамин гапа мегуфтанд, чунки ӯро кашида бурда рост кардагӣ буданд ҳамаша дар ними шав. Шумо чӣ аждар доштен? Дар таги фуки ӯ мехестанд, мегуфтанд, ки ҳо, ту мара задӣ. Тарсидагӣ буданд ваё. Иҷа фақат барои факт шиданаш инами қадар гап, апа, ки шумо дидем, ки ҳамун одам ҳами духтара латукӯб кард. Мо дурӯғ бигӯем, ака, Худованд худаш шоҳида. Тамом. Мо дурӯғ бигӯем, Худованд худаш шоҳида. Дар дурӯғ мегӯям, ба худо савол додан ҳамаша метавонам. Ва мардум ба ақл бояд бифаҳмад, ки дар ин ҳолат ягон причина нестае, ки бихеза ичира бубофад. Шумо ки бурдош даги ҷой озӣ? Ман мегум, то саҳарира намия чирмум рафт, ки хестам нестай. Духтарора гуфтам, ки ҷо дай саломат, гуфти ба хона ма квартира ҳастам. Гуфт, ки чун даму кухни, да кухни қати акай Сабур гап зад, гап зад, гап зад, он аст ки гуфт, рома рафтам. Мара баъд чегия брома мамоя чунки ин тари таҷия ман ба ди квартирантом ай хона бировардам, бигиред, ки миравад санаи ки най айкан ҳеч наметавонам дода. Дидем, ки ман чанд зикорӣ дорум амҷа. Мақсад, апа, наздикам, ки вақте ки Сайҷалол латш мекуна, меёри дар хона, худат ҷош мекунӣ, дилат месӯзад. Баъди ҳаму ай хона Сабур меё, мегира, мебараш. Ҳозир пони пишти Сабур то гаштае, тол хута ҳар гап гуфта содае ҳам хеле. Боз Сабур набурдаш, худаш басур худаш. Ҳозир гуфтӣ, ки дар кухни қати Сабур гап зад ку? Гап зад, охи гап зад, омад, рафт. Ман хоб будам, духтаро ман гуфтам, ки курсум ҷудо шуд. Ай духтар гуфтам, ки омад, рафт. Баъди хонаи шумо дар куҷо зиндагӣ кард, апаҷонавай? Баъди хонаи шумо дар куҷо зиндагӣ кард? Хонаи шумо бурмад, рафт, дар куҷо зиндагӣ кард? Дига намедонам, дига намедонам, ба худо, уточни чӣ вақт кардам. Ҷое буд, гуфтам, ба акас биромадам, ки ман биромадӣ рафтагӣ, ягон кор воқеа бояд намешавад, ҷавоб кардам. Ман то ҳами сари ҳамон видео чӣ сурати се доре партоя шуда, акай Далер, акай Далер, акай Муҳаммад мепартоя. Ана мара вақте ки эфир бурмадам, ҳама хелем гуфтанд, ки вай я бедаҳа ҳай да бигалайфа чӣ хеле, ки оз я занаки 50-солае гуфти гапҳои чи соҳиби келини дуввумо мега ку мамароза ино барои маска худшо. Хоб, бояд ягон гап занам. Нигоҳ кунем, барои ҷамъбастӣ холара раҳмат мегӯем, ташаккури зиёд. Вақтча бисёр нагирен. Мариям, аз пушти далелошон чӣ дар Апара, холара ҷавоб битен. Аллакай мо сути гапа фаҳмидем. Як ҷаҳон ташаккур барои барсуханош ва кори ту. Чӣ далеле ки доранд, хатишон хати кадомеш алоқа дорӣ, фақат далелҳоро ҷамъ кунен. Ва бародарои дар Ютуб будагӣ, кадомед ки ҳастем, бинед, лайкотон фаромӯш шидагӣ набоша. Ҷамъбаст мекунем. Шуд, шуд. Хоб, апаҷон, паноҳ ба Худо, раҳмати калон. Ана мо ази шуморо эфир мебурорем, апа. Қатъи апаи Мариям гап занед, чизе ки дошта бошед, равонаш мекунем. Чи худам гап задам, ҳамун гап зади худам ман худам ҳамун чизе ки зади худам ҷавоб. Не, не, ҳамун чизе ки гап задем, ҳамон бояд тамом. Хоб. Амиҷа Муҳаммадҷон, як саҳмиёди нест. Я пашка омад, я пашка мега, Сабур ба хонам омад, Сабур гуфт, ки ман Тоҷикистон да будам. Амин Нисчиков кара шумо хит кардесте. Сабур гуфт, ман Тоҷикистон да будам. Я пашка мега, Сабур омад, дар кухни қати духтара гап зад. Ба телефон. Не, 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 ба телефон духтар гап зада дар кухня. Ба телефон гап зада, а тогда. Хоб, короче, бародаро, бародарои Телеграм, бародарои вай, мо дар соат 3-ши дар Лондон, шумо медонен, айма шумо бо всё равно пага программаи оқи падарски хабарора интизорен охи. Так что монен, ма якам дардам бигирам. Медонен, ки ма зур кор мекунам, тез кор мекунам, всё равно, но дам гирифтан дар кора, соат 3 шид. Хоб. Бугу ки медонам, бародар мекунам. Суратат, короче, месадам. Телеграм суратат месадам, сурат ҳалиш намекунам. Никам СМ нест. Хоб, чира СМ фанатш кун барои ягон кас фиреб нахӯрдан, брат. Не, ман СМ чӣ мекунам? Куруш мекунам, асал 03 03 мекунам. Бифаҳмӣ ки ҳамон. Барои яхе одамо ай хотири мухлисишон прямо СМ Шарипов менависанд ё Муҳаммад Шарипов, ба бисёр хиёли ма мекунанд, менависандшон. Не, ман 03 03 мекунам, ки суратат ҳамин сурат месадад телеграмат, ягон вақт агар дар эфиртам дуромам, бифаҳмӣ ки маям. Хоб. Бародарои ютуб шам, иҷашам. Акай Муҳаммад, хобои хуш. Гап нест, родной ё. Мададгори ҳамату мақсад. Мо хизмат кардагим. Сир ошкор шид, короче. Хоб, бародаро, аллакай одамое мефаҳмидагӣ фаҳмид. Агар одамое ки бозам зеҳнотон кун боша барои нафаҳмидан, бидуроен телеграми основной мо ва ссылка и телеграми закрытый ма ҳаста. Мо бисёр дар бораи зеҳн гап мезанем дар ҳамуҷа. Ана ҳамин моментҳое, ки чӣ гуна дар сари одам ҷойгир карда мешавад дурӯғ ва одам дар дурӯғ худаш бовар мекунад, ки дар натиҷа ботилпараст мешавад. Барои пешгирии ҳамин намуд корро ман контент мекунам дар закри телеграм канал. Бидонед, барномаҳои ояндаро интизор бошен, лайкотонро фуромӯш накунед. Ҳама хайр, хубои хуш, яхеда. Акай Муҳаммад, газават кун. Гап нест. Барои дастгириётон як ҷаҳон ташаккур. Практически ягонта хейт, якта, нимта, ягонта боша агар, ма мисол надидам, якта ё ки дута дар давоми анами қадар эфир. И рекорда, и шӯхӣ нестай. Барои ҳамаи як ҷаҳон ташаккур. Родной, майла. Ина барои шумо як чой. Э, Муҳаммад, як чиз ягон кас хотирш набора, ира мақсад дар видеот як, агар видео шуд ку, ҳамира бирасон мардумда. Ҳамин вақте ки постановный сериал мешава ку, ягон сценария постанова мешава ку, ҳама вақт одаме гап мезана, бугӯям одам аҳамият битан, одаме гап мезагира. Бале, хуб, паноҳтон ба Худо. Шаби ҳаматон хуш. Шумо дар соат Шаби ҳамадо хуш. Шаб бахайре бихон, ки зиёд шаб бахайра бихон. Як гап ма бугу, ма бугу. Ҳоло ака Муҳаммад. Бугу. Ягон ки барои рекорд гап задӣ, ки мақсад хейт нест, рекорд и дар ютуби тоҷик худат рекорд яка. Ҳоли хейт пейта я тараф мо. Дар ютуби тоҷик худат рекорд, худат ака, тамом. Ман фикр кардам, гоз гапи лангаиро мегам, ман хизмат кардам. Хоб. Ман хизмат кардам.